салом дӯстони азиз, ҳамаи он китобҳое ки дар интернет ҳастанд, ҳамаи он китобҳо ин акси китоби ҳақиқист. барои ҳаминам баъзе вақт хондани баъзе калимаҳо, ҷумлаҳо ва шакли талаффузи ҷумлаҳо нодуруст аст. барои ҳаминам ман аз ҳамаи шумо бахшиш мепурсам. дӯстони азиз, агар ҳамин шакли шунидани китобҳои тоҷикӣ ба шумо писанд бошад, албатта ба канали ман, номаш Зулул Расулов, обуна шавед. дар оянда худо хад китобҳои нав хоҳанд буд. ба шумо шунидани хуш ва форамро хоҳонам. Садриддин Айнӣ. мухтасари тарҷумаи ҳоли худам. ман дар соли 1878 дар вилояти Бухоро дар райони Ғиҷдувон дар қишлоқи Соктаре дар оилаи деҳқон зоида шудам. падарам 2 таноб замин дошт ки ҳосили ин замин оилаашро сер намекард. бинобар ин барои пӯшокии хонаводаи худ бофандагӣ ва барои фурӯш чархосиётарошӣ ҳам мекард. рисмони чизҳои бофтаниро модарам ришта, калоба, ранг, зағута ва нойча карда медод. падарам хатту савод дошта дар вақтҳои ҷавониаш чанд сол дар мадрасаҳои Бухоро истиқомат карда будааст. аммо баъд аз он ки падараш ӯро хонадор кардааст, ӯ маҷбур шудааст ки мадрасаро тамом накарда ба саҳро барояд. лекин муҳаббати илму донишро ҳеҷ аз хотир набаровардааст. дар аввалҳои хонадориаш ки фақат 2 сар буданду ва дар деҳаи маҳаллаи болои райони Шофирком, деҳаи тағоиҳоям меистодааст, чунки дар он тарафҳо устоҳои чархосиётарошӣ кам буда, ин касб фоидаи хуб медодааст. чанде аз деҳқонбачагонро, аз ин ҷумла тағоии калонии худамро ки мулло деҳқон ном дошт, ба сурати ихтиёрӣ хатту саводнок карда ба Бухоро бурда дар мадраса мондааст. падарам дар мадраса кам истода бошад ҳам дар адабиёт, дар масъалаҳои ҷузъӣ, дар ҳисоб ва аз ин ҷумла дар ҳисоби абҷад каме шуғл карда будааст ва ба воситаи ин донишҳо ба муллоҳои қишлоқ ки аксарашон бесавод буда ҳисоб ва дигар чизҳоро ҳеҷ намедонистанд, ғалаба мекард. дар мунозираҳо онҳоро мағлуб ва шарманда карда мепартофт ва аксар муллоҳои қишлоқ аз вай мекебиданд. дар вақтҳое ки ман ба синни мактабӣ расидам, дасти падарам намерасид ки маро шахсан хононад. бинобар ин маро дар мактаби пеши масҷиди қишлоқи худамон, қишлоқи Соктаре гузошт. чун ман дар он мактаб чизеро намеомӯхтам, маро аз он ҷо гирифта ва пеши зани имоми қишлоқ ки мактаби духтаркона дошт ва нисбат ба мактабдории ман беҳтар буд, гузошт ва дар ин миён абҷад ва ҳисоби абҷадро ба ман ёд дода ба кушода шудани зеҳиам сабаб шуд. ман давраи ҳаёти мактабии худамро дар мактаби кӯҳна, ном очерки худам, бетафсил навиштаам. ман дар пеши биби Халифа, мактаби занона, ҳофиз, чанд ҷуз аз Бедил ва чанд ҷуз аз ғазалиёти Соиб. дар мактабҳои он замон соҳибхонӣ расм набошад ҳам, падарам ки Соибро дӯст медошт ва чанд ғазали ӯро аз куҷо навишта гирифта будааст, ба ман ба биби Халифа фиристод ки ҳамон ғазалҳоро ҳам ба ман хононад. ман дар 10-солагӣ мактабро тамом карда баромадам, лекин ҳанӯз савод надоштам. чизҳои дар мактаб хондагиамро монда тавонам ҳам, чизҳои дигар ва аз он пеш нахондаамро хонда наметавонистам. аммо шеърҳоро дӯст медоштам. ҳар чанд маъниҳои онҳоро дуруст нафаҳмам ҳам, оҳанги онҳо ба ман гуворо менамуд ва ёд карда хонда гаштани баъзе шеърҳо кӯшиш мекардам. Саъдӣ, Ҳофиз, Бедил, Соиб, Навоӣ ва Фузулӣ бар ин шоирҳои гузаштаро валӣ медонистам ва шеъргӯии онҳоро аз ҷумлаи каромоти онҳо мешумурдам. аммо дар он миён воқеае рӯй дод ки ин ақидаи маро зеру забар кард. як рӯзи тобистон буд. падарам аз сари дӯкони чархтарошиаш хиста барои намози пешин таҳорат кард. падарам сахт диндор буд. аз намозҳои ҷамоат масҷид ҳеҷ намемонд ва баромада ба масҷид рафт. ман ҳам аз паси падарам баромада дар ҳавлаи берун ки аз он ҷо ҷӯй мегузашт, ҷӯйчабозӣ карда нишастам. падарам зуд ва шитобкорона баргашта омад ва маро бардошта бар болои деворчае ки дар миёни ҳавлаи мо ва чорбоғи масҷид кашида шуда буд, рост гузошт ва гуфт:
ҳозир аз мадраса як кас баромада ба ҳуҷра меравад. ӯро хуб зеҳн монда бин. ӯ домуллои акаат мебошад. акаам аз ман 8 сол калон буда ҳамон вақтҳо дар Бухоро мехонд. ӯ шоир аст ки шеърҳои бисёр хуб дорад. дар ҳамин вақт аз мадрасачаи қишлоқ, ҳозир ҷои он мадрасача идораи колхози коммунизм аст, чанд кас баромада пеши онҳо имом ва дар паҳлӯи имом як одами баландқомати камгӯшти камриш буд ки дар ришаш торҳои сафед менамуд. дар тани ин одам як ҷомаи суф буда, салааш аз салаи имоми мо хеле хурд буд. падарам ана ҳамин одамро ба ман нишон дода: ҳамин аст домуллои акаат. баъди аз намоз омаданам шеърҳои ӯро ба ту хонда медиҳам, гуфт ва маро аз деворча фуроварда монда худ ба масҷид рафт. дар вақте ки падарам аз масҷид баргашта омад, ман дар рӯи даричаи ҳавлӣ дар зери дарахтони зардолу ва хайбар номсаги худ бозӣ мекардам. падарам маро ҷиғ зада оварда ҳамроҳи худ ба хона даровард ва аз тоқчаи хона як маҷмӯаеро ки дар вай чизҳои гуногун навиштагӣ буд гирифта ва аз охири он маҷмӯа чанд варақро кушод ки дар онҳо падарам чанд ғазали Исо ном шоирро навишта монда будааст ва он ғазалҳоро ба ман нишон дода: ҳаминҳост шеърҳое ки аз шеърҳои домуллои акаат навишта гирифтам. номи ин кас Исо Махдум ва тахаллусаш Исо аст, гуфт. ман он шеърҳоро аз он маҷмӯа дар зери номи Исо Маҳмуд дар намунаи адабиёти тоҷик кӯчондам ва он ғазалҳоро ягон ба ман хонда дода, маъниҳояшонро ба тарзе ки худ мефаҳмид ба ман эзоҳ дод ва аз он ғазалҳо ин байтро: то ба кайзи бекорӣ бо фусурдагӣ мурдан, нусхае ба каф дорӣ, ҷамъ созу иҷро кун. такрор хонда гуфт: одамони донишманд мардумро ба кор ҷиғ мезананд, бекориро ба мурдан баробар медонанд. муллоҳои дигар бошад, бо вуҷуди ин ки худашон дар моли дуньё ғутида рафтанд, мардумро тарки дуньё кунед мегӯянд. яъне мехоҳанд ки мардум дуньёро тарк кунанд ва ҳамаашро худи онҳо муллоҳо ғундошта гиранд. баъд аз он падарам аз тоқчаи хона чанд варақ ғазалҳои соҳибро гирифта аз байни онҳо ин матлаъро ба ман хонда дод: ба дӯши таваккул манеҳ бори худро, вали неъматӣ хеш кун кори худро. ва гуфт: мебинӣ ки одамони калон чӣ гуфта ба якдигар ҳамфикранд. бобо соҳиб, падарам соҳиби исфаҳониро аз ҷиҳати эҳтиром бобо соҳиб мегуфт, ки 250 сол пеш аз замони мо гузаштааст, ва Исо ки одами замони мост, ҳарду ба як мазмун гап мезананд ва мардумро аз бекорӣ ва аз таваккул ба тарафи кор мекашанд. ман бо дидани Исо ва шунидани шеърҳои ӯ аз ақидаи аввалиям баргашта, дар ҳар замон ва аз ғайри валӣ будан дар имконияти шеъргӯӣ бовар карда бошам ҳам, хостам ки ин ақидаи дуввуми худро аз падарам тасдиқ кунонам ва пурсидам: магар дар замони мо аз ғайри валӣ будан ҳам шеър гуфтан мумкин аст? албатта, барои шеър гуфтан на замон шарт аст ва на валӣ будан. ман ҳам дар таърихи бинои нави айвони масҷиди худамон як шеъри таърихӣ гуфтаам. гӯён ин байтро хонд: ба соли мурғ ин айвон ба во шуд, бидеҳ ба мурғи ӯ ту обу дона. ва гуфт: агар калимаи мурғро ба ҳисоби абҷад ҳисоб карда ба вай шумораи ҳарфҳои обу донаро зам кунӣ, санаи 1303 1886 мебарояд ки соли биноии ин айвон аст. ман ки ҳисоби абҷадро ёд гирифтагӣ будам, ин гапҳои падарамро ба зудӣ ва осонӣ фаҳмидам ва ҳам ҳисоб карда дида дар амал дуруст будани ин қавлро донистам. шеърҳои дигар ҳам гуфтаед? ман пурсидам. не, гуфт падарам. як байти дигар дар таърих гуфтаам ки дар мавриди дигар ба ту хонда медиҳам. ҳарчанд кӯшиш карда бошам ҳам шеъри дигар гуфта натавонистам. аммо ту кӯшиш кунӣ ва чизи бисёр хонӣ, шоир мешавӣ. ин мусоҳиба дар ҳаёти ман, дар ҳаёти адабӣ ва дар ҳаёти кордӯстии ман бисёр таъсири калон кард. ман аз аввал зиёдтар ба шеърхонӣ ва шеърёдкунӣ шуғл кардам ва дар ин зимн саводам ҳам баромад. ман мехостам ки шеърҳои дида ва шунидаамро навишта гирам, аммо бехатиам ба ин мақсад монеъ буд. ман ин мақсади худро ба падарам гуфтам. ӯ маро ба писари амакбачаи худаш
که همراه اکم در بخارا میخوند و در خوشخطی مشهور بود شاگرد کرد که او به من خط نویسی را یاد دهد. پدرم و اکم بدخط بودند. همان سال به من اسباب کتابت هم خریده داد که از آنها نشانه یک قلمدان هنوز در دست من باقی است. و در سر این قلمدان یک فلاکت روی داده بود که یگان وقت آن واقعه را خواهم نوشت. دامولای خوشخط من در میدان نویسی خط خانایی داشته باشد هم در جلی نویسی که برای تعلیم نومشقان در کار است ماهر نبوده است. او حرفهای جداگانه را به طرز سرخط جلی کلان کلان می نوشت و جاهان کج شده آن حرفها را در نوک کارچش از دندانش چرک تراشیده گرفته برای آنها مالیده تراشیده می گرفت و بعد از آن با نوک قلم دوباره پر کرده موافق قاعده می کرد. او یک خط را با من نوشته داده وظیفه می داد که تا روز دیگر به او نگاه کرده مشق کنم و هرگاه که مثل او نوشته توانستم او مرا به سرخط دیگر خواهد گذرانید. من پیش از آموختن خط نویسی از معلم حسن خط خود فریبگری را آموختم. من هم مثل او جاهان کج شده حرفها را به چرک دندان تراشیده گرفته درست کردن گرفتم. به همین طریقه من در اندک وقت تمام سرخطهای گذشته هم مرکب کنی حرفها را یاد گرفتم. اما از بس که هیچ مشق نکرده بودم تماما بدخط ماندم. من شعرهای دوست داشتم را در کاغذ پاره ها نوشته می گرفتم، اما یک قسم آنها را بعد از کهنه شدن حتی خودم هم خوانده نمی توانستم. من در این ضمن در پیش امام قشلاق بدان نام صرف عربی را که در زبان تاجیکی ترتیب یافته است می خواندم و بعد از وی معیزی و زنجانی نام صرف عربین در زبان عربی ترتیب شده را هم خواندم. هرچند درس ها را به من به تاجیکی ترجمه کرده می دادند، من چیزی را نمی فهمیدم و دلگیری از این درس ها پیدا شده را با شعرخوانی برطرف می کردم. پدرم یک سال پیش از وفاتش مرا به بخارا برده به پیش اکم ماند که من در آنجا ترتیب استقامت مدرسه را یاد گیرم و در سال آینده برای به خواندن رفتن تیار شوم. در همان سال من با اکم یک ماه زیادتر در مدرسه خواندم. در این یک ماه عذاب اولین مدرسه را دیدم. اکم آن سال در مدرسه میر عرب با خویش بچه پدرم که دامولای سرخط من بود در یک حجره می ایستادند. من به پیش آنها شخصی سوم شده در آمدم. این حجره در آشیانه بالای مدرسه بوده، خیلی وسیع اما تماما تاریک بود. بنابراین آن حجره از باشندگان آن مدرسه دیوخانه لقب بود. لیکن ما در این حجره دیر نماندیم. در میانه زمستان در وقت سرمای سخت از برف بلند صاحب حجره ما را به حجرهش برآورد. اکم با کوشش بسیار از بازار خوجه نام سری بازار بخارا از بالای بام بکالی یک بالاخانه‌چه یافت که ما به آنجا کوچیده رفتیم. واقعا کوچ ما هم خیلی عجایب است که در یگان وقت مناسب خواهم نوشت. جای دومی ما بسیار بد بود. یک بالاخانه چوبکاری بوده، دیوارهایش به عمارت نمی پیوستند. بنابراین بسیار سرد بود. یک دری درآمد داشت که در عین زمان روشنایی هم باید از همان در می درآمد. هرچند ما در آنجا کاغذگیر شنانده باشیم هم برای منع درآمدن خنک روزانه هم در را پوشانده می نشستیم و در آن وقت آن بالاخانه شکل یک گوری تاریک را می گرفت. این بالاخانه چنان تنگ بود که بعد از به اعلام بخارا کفش بردار خدمتگار شده رفتن خویش بچه پدرم هم ما 2 نفر اکاوکا به زور می خوابیدیم. جای دست و روی شویش در پایگاهش بود که در آنجا آب یخ می بست. بنابراین ما در کوچه برآمده دست و روی می شستیم و برای دیگر کارهای انسانی به مدرسه تویچی باشی که در روی بروی جای ما بوده در آن طرف کوچه بود می رفتیم. ما به این سختی تاب نیاورده پیش از بهار پیش از تمام شدن تحصیل به قشلاق رفتیم. من آن سال در بخارا چیزی نخواندم، فقط از اکم آشپزی را آموختم. من پلاوپزی، کیچری و ماشاباپزی هم شوربا و شیرچایپزی را یاد گرفتم. بعد از گرم شدن هوا اکم برای خواندن درس‌های ماندگیش دوباره به بخارا رفت و من در پیش پدرم ماندم.
در پیش پدرم مسئله در سال آینده بخارا رفته خواندن من ایستاده بود. او از من پرسید: سال آینده برای خواندن بخارا میروی؟ اگر فرستانید میروم. امسال من تو را برای تجربه فرستاده بودم که دانم چقدر خرج بر زیاد لازم است. معلوم شد که در یک ماه 5 تنگه 75 تین بر زیاد خرج کردنم در کار می شده است. غیر از این برای تو کتاب لازم است. افتتاحانه پولی که به طرز هدیه در وقت درس کنی به دامالله حق تعلیم داده می شود لازم است. و لباست را از لباس صحرا بهتر کردن لازم است که همه اینها پول می خواهد. تجربه امساله نشان داد که من برای دوی شماها خرج کرده نمی توانم. بنابراین خودت هم یگان کار کرده یک مقدار پول یافتن در کار است. من چیکار کرده پول یافته می توانم؟ گفتم با تعجب. من نشان می دهم. گویان پدرم از جایش خیست و بر روی سوفه برآمده میدان پایین سوفه را که آنجا را به تازگی زردآلوزار کرده بود به من نشان داد و گفت: در اینجا جفت در آوردن ممکن نیست، چون که نهالها زده می شوند. به تو یک کلانچه گرفته می دهم. انا همین جا را خوب کلانگردان می کنی. پلاوکدو می کاری و به بازار می فروشی. هر چند پولی که از این کار یابی برای خراجات خود با خود بخارا می بری. من قبول کردم. کلان تیار شد. کار سر کردم. در 15 روز من این زمین را 3 بار کلانگردان کردم. در هر بار یک قدی کلانچه از تکتر می گرداندم. در 3 بار 3 قدی کلانچه گردانده شد. به نشانداد پدرم در زمین پارو و خاک‌های پوسیده ریختم و باز یک بار دیگر کلانگردان کرده پاروها را به خاک آمیختم. اکنون ماله زده زمین را هموار کردن در کار بود. برای این خودم یک چیزی تازه یافتم. یک طبق در را ماله ساختم. فقط ماله من سیخ نداشت و به سیخ ماله دندانه احتیاج هم نداشتم، چون که کلوخ‌های کلان زمین را در وقت گرداندن با مهره و نیش کلان زده مهین کرده بودم. ماله خود را به خیبر که سگ کلان چوپانی بود بستم و خودم بر بالای ماله راست ایستاده سگ را به کشیدن فرمان دادم. سگ در 1-2 بار رفت و آمد ماله کشی را یاد گرفت. زمین تیار شد. پدرم کشته داد. خشابه و آبداریش را هم به نشانداد پدرم خودم کردم. پدرم هم آن سال در دهقانی از هر سال زیادتر مهنت کرد، چون که در زرفشان آبخیز شدند. آسیاهای به دریا نزدیک و جویهای آسیاها را آب برده به چرخ آسیا طلب کم مانده بود. پدرم 1 تناب 4 گکتر زمین را غوزه کشته و 1 تناب زمین را جواری سفیدی محلی کشت. ما البته برای 2 تناب زمین گاوی کاری نداشتیم. پدرم زمینهایش را با گاوی کسانه میکشت. دهقانان میانه حال جفتی گاودار که زمینشان کم بود جفتی گاوشان را به کرا میدادند. پول کرا هم ارزان بود. برای 2 رهه راندن 1 تناب زمین به 1 جفت گاو 1 کله کنجاله دادن در کار بود که وی در همان وقتها 2 تنگه 30 تین می ایستاد. هرچه هم باشد با جفتی گاوی کسانه زمین را موافق تب راندن ممکن نمی شود. بنابراین پدرم بعد از جفترانی زمین را 1-2 بار کلانگرانی هم می کرد. من بر بالای آن سال در زمین غوزه چینو کار کردن پدرم نمی ایستم، چون که غوزه پایه خشک شده مهنت پدرم تماما سوخت. اما در بالای کار جواری می ایستم که حاصل وی آن سال ما را از هلاکت رهانید. پدرم به نیت جواری کشتن زمین را تیرماه شدگار کرده، نوری ریخته، خفساب و چیله آب داده مانده بود. در بهاران با رسیدن زمین جفت بسته زمین را راند و در وی کله به کله خاک آفتاب خورده ریخت و باز 1 بار دیگر رانده کشت. جواری بسیار خالی برآمد. در هر 1 قدم 1 بیخ جواری می نمود. دهقانان همسایه به پدرم مصلحت دادند که کشت را ویران کرده دوباره کارد. او قبول نکرد. غوزه کلندرو، جواری اشتردو. یعنی غوزه را همین طور باید کشت که در میانه های بوته ها کلند با آسانی غنجد و در میانه های جواری پایه ها باید شتر دویده گشته تواند. گفتند. گفت و کارهای دیگری جواری را هم موافق قاعده دهقانی و تجربه خودش به خوبی ادا کرد. پدرم امید داشت که
آن سال از آن یک تناب جواری 30 من 240 پوت حاصل گیرد. در آن سال در مضافات بخارا احوال روی داد که زندگانی و آسایش همه را زیر و زبر کرد. این وبای عمومی بود. در اولهای تابستان سال 1906 هجری در ماههای ایون سال 1889 در بخارا وبا پیدا شده مراموری سر شد. اکم بیمار شده به قشلاق برگشت. تقای ملام که ختم دری کرده بود در شهر درسگویی میکرد. مرد و مرده او را به قشلاقش آوردند. در اندک وقت در قشلاقها هم وبا پهن شد. مادرم در سر مرده برادرش بیمار شد. من او را به خانه آوردم که 2 برادری خوردم هم در قطار اکم بیمار شده خوابیدند. مادرم در سر مرده برادرش بیمار شد. من او را به خانه آوردم که 2 برادری خوردم هم در قطار اکم بیمار شده خوابیدند. و از میانه چند روز نگذشته پدرم هم غلطید. اکنون خانه ما رنگ یک بیمارخانه را گرفت که در آنجا هم دکتر، هم فیلدشر، هم سیستره و هم سانیتارکا من بودم. در یک خانه 7 بالار 5 بیمار قطار خوابیده بودند. من به نوبت به هر کدام آنها آبجوش می دادم. مگسشان را می راندم و در بیرون رویشان یاری می رساندم. در بین یک هفته همه خانه های قشلاق ما و قشلاق های همسایه به رنگ خانه ما گردیدند. از قشلاق ما که تخمینا 300 خانوار داشت در روز 1-2 جنازه می برآمد. من آن وقت نمی دانستم و تا حال هم معین نکردم که بیماران من چی درد داشتند. در آن وقتها در قشلاق ها دکتر نبود و در قشلاق ما باشد همان طبیب کهنه هم نبود که خس و خاشاک جوشانده داد بیماران و بیمارداران را تسلی دهد. از میانه بیماران من احوال پدرم بسیار بد بود. او قریب همیشه بیهوش بود. تنها آب می نوشید و به گرمی بدنش دست رسانده نمی شد. او هر باره که چشم می کشاد به من نگاه کرده با جواری دوباره آب دادی؟ گفته می پرسید. آب اول را خودش داده بود. نه می گفتم من. در آب اول چند روز شد؟ 10 روز شد. خب حالا با آب نیامده است می گفت و باز چشم می پوشید. این سوال پدرم روزی چند بار تکرار می یافت. آخر یک روز در سوال خود از من جوابی 20 روز شد را گرفته بود که گفت با آب آمده است. کلوخ آفتاب خورده بسیار انداختم. اگر توانی یک آب ده وگرنه نابود می شوند. من به یابایی برآمدم با آسانی جواری را آب دادم چون که آب بسیار بود و مردم بیمار بودند و از لب جوی کلان آب را کشادم. خودش آمده زمین را پر کرد. بعد از یگان ساعتی از آبداری آمدنم پدرم چشم گشاده پرسید آب دادی؟ دادم. بارک الله. باز چشم پوشید. در روز 40 بیماریش پدرم عرق کرده تماما هوشیار شده شیر طلب کرد. دادم. خورد. در روز 3 از سازنان به پای خود بیرون برآمد. ما همه شادمان شدیم که او خلاص شد. اما در روز 10 از بیماری سر برداشتنش دوباره غلطید. هدایت خوجه نام امک بچه پدرم بود که از او کلان سالتر بود. او بیماری سبک بود و اهل خانوادهش همگی بیمار بودند. با وجود این روزی 1-2 بار آمده از پدرم خبر می گرفت. در بیماری اولی پدرم او مرا هیچ واقعه نیست. عرق کند نغز می شود. گفته تسلا می داد. اما در بیماری دوم او این گونه تسلا نمی داد. لیکن به فکر من بیماری دومی پدرم از اولیه‌اش سبکتر بود چون که آرامتر بود. روز 7 بیماری دومی پدرم هدایت خوجه آمده دید و به من گفت اگر حالش بد شود مرا خبردار کن. اگر در خانه بیمار نمی داشتم اینجا می خوابیدم. من چی نو می فهمم که حالش بدتر است یا بهتر؟ گفتم من در حالتی که در چشمانم آب چرخ می زد. گریه نکن، مرد باش. پسری پدرت شو که آدمی سختی بردار است. احوالش خیلی سخت است. اما برای در تشویش نانداختن شمایان خود را آرام نگاه می دارد. احوالش بد شود گلویش خشراس می زند و نفسش تنگی می کند. من روم که احوال ینگت بد بود. شب شد. من چراغ سیاه را درگیرانده در بالای چراغ پایی چوبین ماندم. غیر از من همه مست خواب بیماری بودند. هنوز اولی شب بود که پدرم نفسهای سخت کشیدن گرفت و بعد گلویش خیرخیر کرد.
амакамро ҷиғ задам. ӯ омада ба гулӯи бемор бо пахта об чаконид. бемор чашмонашро кушода аввал ба ман нигоҳ кард ва баъд аз он ба амак нигоҳ карда зиёдтар об диҳед, гуфт. амак ин дафъа бо қошуқ ба даҳони бемор об рехт. ӯ бас гуфта ва ба ман ишора карда ба гап даромад. хон, дар чӣ гуна душворӣ бошад ҳам хон, одам шав. лекин қози раис ва имом нашав. агар мударрис шавӣ, майлат. чашмонашро пӯшид. баъд аз ягон дақиқа аз ин ки бо хашхаш балки бо хархар нафас кашидан гирифт, дар ин миён якбора дар ҷояш қад рост карда чашмонаш калон кушода шуданд, аммо берун буданд. ба ҳар тараф чашм духт, дубора ғалтид. дасту пояш сахт ҷунбиш хӯрданду баъд аз он ором гирифтанд. ин оромии абадӣ буд. дар ҳамсояи қишлоқи мо Юлдошбой ном савдогар буд. дар вақти вабо дар кафан ва иртишфурӯшӣ бозори ӯ ривоҷ гирифта буд. барои мурдаи падари ман ҳам ӯ кафану иртиш дода моро 100 танга қарздор кард. амак мегуфт агар пули нақд медоштем, ҳамин чизҳоро аз бозор ба 25 танга гирифтан мумкин буд. барои харҷи нақдаи мурда ҳам 20 танга дар кор шуд, ки аз бои мазкур ба ваъдаи 25 танга карда додан қарз гирифтем. барои бегоҳи ҷумъа ва душанбе ҳам аз одамони гуногун 25 танга қарздор шудем. ба ҳамин тариқа ман мурдаи падарамро бо харҷи 150 танга 22 суму 50 тин қарз бардошта гӯронидам. баъд аз рӯзҳои азодории падарам гови ҷӯйшоӣ дар як шаб дам карда мурд. модарам ки бемор мехобид, ҳар балое ки омадааст ба ҳамин гов занад. кошки пеш аз падарат мемурд, ки шояд ӯ зинда мемонд. гӯсолаашро ҳам барои садақаи сари худҳотон бурда ба хонхӯҷа диҳ. хонхӯҷа як одами маиби барҷомонда буд, ки бо садақаи мардум зиндагӣ мекард. ман гӯсоларо ба хонхӯҷа бурдам. ӯ қабул накард ва худи шумоён баъд аз мурдани падаратон аз ман муҳтоҷтар шудед. ман ҳар чӣ бошам бо садақа рӯз мегузаронам, аммо шумо ба садақахӯрӣ одат накардаед, гуфт. аммо модарам дубора гӯсоларо фиристод. ин дафъа ба зур қабул кард. ман дар он вақт фаҳмидам ки хонхӯҷаи маиб аз имоми қишлоқи мо боинсофтар будааст. имоми қишлоқ ки 50 ман 400 пут гандум ва 25 ман 200 пут ҷав дошт ва чӣ қадар пули нақд доштанашро намедонистам, 10 тангаеро ки ба вай дар мурдаи падарам доданд бе ҳеҷ лозим нест гуфтан гирифт. ҳатто додарзодаи ӯ мулло Набот ба домулло кам дода шуд, гуфт. аммо хонхӯҷа аввал қабул накард ва дубора ба зур ва барои хотири модарам қабул кард. имоми мо дарвозӣ буд. ба мулло Набот ба ӯ кафшбардорӣ мекард. ман образ ва характери инҳоро дар қисми аввали дохунда дар сари беморӣ ва мурдаи додари бозор сафар нишон додам. мо аз падар 4 нафар мондем. акам Муҳиддинхӯҷа ном дошта аз ман 8 сол калон буд. ман 11-12 сола будам. додари калонам Сироҷиддин ном дошта 9 сола буд. додари хурдиам Киромиддин ном дошта 4 сола буд. ғайр аз ман ҳамаи онҳо бо модарам бемор буданд. аҳволи модарам рӯз то рӯз вазнинтар мешуд. бародаронам беҳтар ва ба қавли мӯйсафедон аз бисми мурдан гузашта бошанд ҳам ба пои хеста озодона гашта наметавонистанд. ҳамаи вазнинӣ дар гардани ман буд. ман мурғонро ягон кушта ба беморони беҳтаршуда шӯрбо пухта медодам. модарам чизе намехӯрд. ба болои ин ҷуворӣ сафед шуда омада буд. вайро аз ҳуҷуми паррандагон нигаҳдорӣ кардан дар кор буд. аммо ман наметавонистам ки модарамро ба он ҳол монда ба ҷувориҳойгӯӣ равам. дар ин миён яке аз тағоиҳоям ки аз беморӣ нав хеста будааст, барои дидани модарам бо яке аз ҳамдеҳаҳояш омад. ӯ аҳволи модарамро вазнин дида бурданӣ шуд ва ҳар чӣ бошад ҳам дар он ҷо падару модараш пиру бемор ҳам бошанд, зиндаанд, ба пеши онҳо барам, гуфт. ман розӣ шудам. онҳо 2 чӯбро сароҷа нардбон барин сохта беморро ба рӯи вай хобонда
ба 2 хар бор карда гирифта бурданд. аз рафтани модарам чӣ гуна ва ба чӣ дараҷа мутаассир шудани бародаронамро намедонам, аммо дили ман бисёр вайрон шуд. мехостам бо ҳой-ҳой гирья кунам, аммо барои ташвиш надодани бемор аз овозбарорӣ худдорӣ кардам. лекин аз чашмонам мисли шишаи сурохшуда об мерафт. чашмам ба чашми модарам афтод. аз чашмони ниммурдаи ӯ ҳам қатраҳои бисёр хурди сиришк ба рӯи заб зард шуда борик гардида рафтааш мешорид. дар ин ҳол бо овози хафиф ба ҳазор дароӣ гуфт. онҳо рафтанд. ман ӯ ҳоло намемирад, на ин ки аз падару модарам якбора ҷудо шавам. гӯён худро тасалло медодам. бештарин вақти ман дар ёбоӣ гузашт. ба маслиҳати деҳқонони таҷрибакор сарҳои сафедшудаи ҷувориро ягон шикаста бароварда дар як ҷо хирман кардан гирифтам. барои посбонии ҷувории тайёр ба сари хирман хобидан дар кор шуд. аз ҷуворипояҳо як чайла ҳам сохтам. шабҳо дар пеши ман Икромхӯҷа ном писари миёнаи амакбачаи падарам, ки модар надошт, мехобид. вақте ки қирав рехта киштҳоро хунук зад, ман ҳамаи ҷувориро ғун кардам. сарҳои нимрас кӯкбошҳоро дар як тараф ҷудо карда монда, сарҳои сафедро барои кӯфтан тайёр кардам. бо ёрии деҳқонбачагон хару аспу гов ғун карда, хуб баста дар 2 рӯз кӯфтем. чанде аз деҳқонбачагон ҳам шабҳо пеши мо мехобиданд. як шаб яке аз деҳқонбачагон, ки ба бозори Ғиждувон рафта будааст, дертар омад ва ба ман нигоҳ карда: «Хуш, ту барои воби бемгӯӣ нарафтӣ?» гуфт. ман масъаларо фаҳмидам. модарам мурда будааст, ки ӯ аз ягон ҳамдеҳаҳои тағояҳоям шунида омадааст. аммо гирьяям наомад. гӯё оташе бар сарам рехта буд, ки ҳама ҷои баданамро сӯхта, обҳои чашмамро хушконда фиристода буд. ман чизе нагуфтам. дигарон ҳам лаб намекушоданд. баъд аз чанд дақиқа Икромхӯҷа гуфт: ман ҳам модар надорам. ин ягона тасалло буд, ки ба ман дар ин мусибат дода шуда буд. ҷувориро бод карда, ғалбер карда чош кардем. ба сари хирман Юлдошбой бо ҷуволҳо ва ароба ҳозир шуд. миёнаравон ҳар як ман 8 пут ҷувориро 10 танга 1 суму 50 тин нарх карданд. дар бозор ҷуворӣ 12 танга бошад ҳам кирои бардошта бурдан бо Юлдошбой 2 танга кам карданд. 15 ман 120 пут ҷувориро 150 танга ҳисоб карда ба бой баркашида додем. қарзҳои майдаро ҳам ӯ доданӣ шуд. боз тахминан 5 ман ҷувории сафед монд, ки вайро барои хӯрокворӣ ба хона кашондам. ғайр аз ин кӯкбошӣ, сарҳои нимсарӣ бисёре ҳам баромад, ки ман онҳоро ба хона кашондам. ба қавли деҳқонон ин ҳосиле буд, ки мислашро дар он давру пеш ҳеҷ надида буданд. агар аз паррандагон нигаҳдорӣ карда метавонистӣ, 40 ман ҷувории сафед мегирифтӣ, мегуфтанд. баъд аз ғунучини ҷуворӣ тағоям, ки модарамро бурда буд, ӯ барои мурдаи модарам маро 100 танга қарздор карда будааст. аз касе қарз гирифтам. зудтар ёфта додан дар кор аст. гуфт миёнаравон кӯкбошҳоро ҳар ман 5 танга 75 тин нарх карда, ба ӯ 20 ман 160 пут баркашида доданд. ӯ ҳам пеш худ кашонда бурд. боз кӯкбошӣ бисёре монд, ки дар зимистон хар бо серию пурӣ хӯрд. мӯйсафедон ба ман мегуфтанд: ин қадар ҳосили хуб додани замин хосият надорад. ҳамин ҳосиле аз одат зиёд аст, ки сари падаратро хӯрд. ман бо вуҷуди хурдсолиам ба ин гап розӣ шуда наметавонистам. ман фикр мекардам. ғӯза тамоман пояхушк шуд ва меҳнати яксолаи падарам сӯхт. аммо ин ҳодиса умри ӯро зиёд накард. чаро як қадар зиёд шудани ҳосили ҷуворӣ умри ӯро кам мекардааст. палавкаду ҳам, ки бевосита аввалин ҳосили меҳнатии деҳқонии ман буд, аз одат берун ҳосил дод. ҳарчи вай сари маро нахӯрд.
پلاوکدوهای پخته زرد شده را در دکانخانه بافندگی پدرم چیدم. از زمین تا به شیفت پر شد. من حالا در خاطر ندارم که چند دانه حاصل گرفتم، اما همین قدرش را میدانم که هفته 2 روز در روزهای بازار غژدوان یک جوال به خر بار کرده به بازار برده میفروختم. در بازار 5-6 تین خرج میکردم. این حال از تیر ماه تا بهار دوام کرده. از پول فروش 200 تنگه 30 سوم درآمد شد. ما هر کدام برادران از پول کدو برای خودهامان یک دانگی کورته لازمی کردیم. این اولین لباس بود که عائله ما از بازار خرید و در بقیه پول در بهار یک گوسفند آچه بچه برای پروا کردن خریدم. من امسال در عائله‌مان هم به جای پدر هم به جای مادر کار کردم. مادرم یک جوالچه توتمویز خشکانده مانده بود. یکی از کمپیران به من یاد داد که یک مقدار توتمویز را جوشانده شیره کشیده حلوای تر پزم. طعام خوب است. من در هر 3 یا 4 روز از شیره توتمویز با آرد بریان جواری حلوای تر می پختم که با زغاره نان آرد جواری می خوردیم. از جواری سفید کشک هم می پختم. در وی به جای جغرات قروت می انداختم که مادرم خشکانده مانده بود. من الشکپزی را در غلامان تصویر کردم. جامشویی را هم خودم می کردم. جواری را با آسیا برده خود آرد می کشاندم. تنها هفته 1 بار یک کمپیر برای ما زغاره پخته می داد. در میانه های زمستان اکم قوت گرفت، لیکن او در خانه نماند و برای خراجات سال آینده تحصیلش را یافتن امامتی کوفته برآمده رفت. او از یک قشلاق دور از ما امامتی یافت و در آنجا ماند. روزی پیش ما آمده گفت: من خراجات خود را میابم و برای خواندن میروم، اما تو حاضر از خواندن میمانی، چون که به دادرها نگاه بین کردنت در کار است. من هم البته قبول کردم. اول اینکه برای استقامت بخارا امیدی پول نداشتم. دوم اینکه دادری خوردم خردسال بود و کلانیش بسیار ضعیف بدن بود. به نگاه و بین من آنها زندگی کرده نمیتوانستند. من در بهاران میش و بره خریده به پروا کردن آنها در آمدم. زمینچه پارساله را باز کدو کشتم، لیکن من 2 تناب زمین را کشت کرده نمیتوانستم. به من مصلحت دادند یکی اش را جوی بهاری، دیگرش را علف یونچقه کارانم که هر دو این کشت ها هم بسیار مهنت طلب نیستند. لیکن به جای تخم جوی بهاری تخم جوی تیره ماهی پاشیده شده بوده است که از زمین رویده مثل اچریق پهن شده مانده قد و سر نکشید. علف یونچقه هم به آب مانده در آفتاب سوخت و حاصل نکرد. کدو هم حاصل نکرد. من آن وقتها در یک زمین درست نبودنی پای در هم کشتن یک کشت را نمیدانستم. خلاصه کار دهقانی هم امسال تماما برباد شد. تنها یک جوالچه توتمویز و یک جوال غویلونگ خشکانده توانستم. بیشترین عمر من امسال به گوسفند چرانی گذشت. من گوسفندانم را بیشترین به سر مزار می چرانیدم. در کلخاز کمونیسم نام آچرکی خود این حال را تصویر کردم. گاها به چوپان بچگان قشلاق همراه شده گوسفند خود را به دریاباد هم می بردم. در آنجا کلکتیوانه لوبیا شورک پخته می خوردیم. من لوبیا شورک پزی را در قسم دوم رامن غلامان تصویر کردم. آن سال در پیش ما یک کاری زور ایستاده بود. برای وی بسیار پول در کار می شد. ما باید از روی عادت عمومی آن وقته برای پدر و مادر مرحوممان آش سال می دادیم. هم 2 دادرم را توی ختنه می کردیم. ما برای این کار یک حولی را که در قشلاق تقایی ها ما داشتیم فروختیم و آن کار را هم به انجام رسانیدیم. در میان واقعه روی داد که من برای خواندن بخارا رفتنی شدم. مادر کلان و بابای مادریم به من خبر فرستادند که دادرها را گرفته پیش آنها برم. آنها در آخر عمرشان ما را 1 بار دیده مانند. من با دادرها خر را 3 کسه سوار شده به خانه آنها که از دهه ما 16 کیلومتر دوری داشت رفتیم. در آن روز در همسایه قشلاق آنها در حوله ملا عبدالسلام نام دامولای کنجکین، دامولای خوردی، اکم از بخارا مهمان آمده است. اکم را برای خدمت مهمانان به آنجا جیغ زده برده بودند.
ба он ҷо рафтани маро шунида, маро ҳам он ҷо барои хизмат ҷиғ заданд. ман рафтам. ба ман 2 самовори калони чойхонагиро супурданд, ки доим ҷӯшонда истам. дар вақте ки ман дар сари самовор будам, аз меҳмонхона як писарбачаи хурдсол, ки бо ман ҳамқад буд, баромада пеши ман омад. аммо ба ман нигоҳ накарда, хамёзае кашид ва худ ба худ ғунғун кард. саҳро ба дил зад. дар ин ҷо як бачаи қурчбуро нест, ки лоақал кас бо ӯ байтбарак кунад. байтбарак чист? ман аз ӯ пурсидам. ӯ баъд аз он ки ба ман диққат нигоҳ кард, савод дорӣ? гуфта пурсид. каме хонда метавонам. аз ёд байт медонӣ? якчанд байт медонам. байтбарак ҳамин аст, ки ман як байтро аз ёд мехонам. охири он байт бо кадом ҳарф ки тамом шавад, ту дар ҷавоб байт мехонӣ, ки аввали он ба он ҳарф сар шавад, ва баъд аз он ман ба ту ҷавоб медиҳам. ҳар кас ки ҷавоб дода натавонад, банд шудагӣ, бой додагӣ ҳисоб меёбад. ин тавр бошад, сар кунед. ӯ хонд ва ман хондам. тахминан 50-60 байт бо ҳам баҳсу ҷавоб кардем. ӯ дар охир дар ж банд шуд. ҳарфи жро ҷ карда ҷавоб гардониданӣ шуд. ман қабул накардам. ҷанҷол сар шуд. дар вақти мунозираи мо аз меҳмонхона як одами миёнсоли як чашмаш кӯр баромада, пеши мо омада истода гӯш дод ва боз ба меҳмонхона рафт. аз паси ӯ ин бача ҳам рафт. баъд аз якчанд дақиқа маро ба меҳмонхона ҷиғ заданд. ман рафтам. дар пешгоҳи хона як ҷавони навриши тахминан 25-26 сола менишаст, ки ӯ сермеҳмон буд. ман ба ӯ салом додам. гапи ту дуруст, гуфт ӯ ба ман ва ба акам, ки чой кашида нишаста буд, нигоҳ карда. ин бачаро барои хонондан ба шаҳр бурдан дар кор аст. қобилиятнок менамояд, гуфт. домуллои акам соҳибхона ҳам гапи ӯро таъқиб кард. албатта бурдан дар кор аст, гуфт. меҳмон Шарифҷон Махдум, ном яке аз калонзодагони Бухоро буд. падараш дар вақташ дар Бухоро қози калон будааст. таҳсин ёфтани қобилияти худам аз тарафи ӯ маро тарғиб кард, ки коре карда барои хондан Бухоро равам. он бача Мирзо Абдулвоҳиди Мунзим буд, ки дар он вақт ба Шарифҷон Махдум хизматгор будааст. ӯ дар охирҳои умраш дар Сталинобод кор мекард ва дар соли 1934 вафот кард. то охири умраш бо ман дӯст буд. баъд аз рафтани меҳмонон, ман масъалаи Бухоро рафтанро ба пеши акам қатъӣ карда мондам. мулло Абдусалом тарафи маро гирифт. зиндагӣ як нав мегузарад. худо подшост, гуфт. охир қарор доданд, ки додарҳоро ба модаркалон супорем ва акам маро ҳамроҳи худ Бухоро барад. ман гӯсфандҳоро фурӯхта барои худ ва додарҳо як қатор либосҳо кардам ва аз пули гӯсфанд 5 танга 75 тин боқӣ монд, ки барои эҳтиёт дар кисса туғун карда мондам. додарҳоро ба Тутмавиз ва Ғӯлунг ба модаркалон бурда додам. харро акам фурӯхта гирифт, ки дар шаҳр барои дуямон харҷ кунад. дар соли 1306 ҳиҷрӣ, дар моҳи сентябри соли 1890, ман ба Бухоро барои хондан рафтам. акам дар Бухоро дар мадрасаи Мири Араб дар ошёнаи 4 ҳуҷрачае ёфта будааст, ки ман ҳам дар он ҳуҷра ҷойгир шудам. акам бо пули хар ва даромади имоматии худаш як миқдор хӯрокворӣ ва сӯзишворӣ тайёр кард. лекин агар ин хӯроквориро мо ҳарду сарф мекардем, дар миёнаи таҳсил тамом мешуд. бинобар ин кӯшиш кард, ки хӯроки ман аз ягон ҷои дигар таъмин шавад. ин ҳам ёфт шуд. домуллои кунҷакии акам, мулло Абдусалом, ки барои Бухоро рафтани ман тарафдорӣ карда буд, маро бо ҳамошоин коллективи ошхӯрӣ худ ошпаз кард. онҳо 3 нафар шарикон буданд, ки ман ҳар рӯз ба навбат дар ҳуҷраи яке аз онҳо ош мепухтам. ҳуҷраҳои онҳоро рӯфта медодам ва рӯзҳои таътил ҷомашӯйҳояшонро ҳам карда медодам. ҳаққи хизмати ман ин буд, ки оши пухтаамро ҳамроҳи онҳо мехӯрдам. чойи пагоҳонӣ ва шабонаро дар ҳуҷраи акам менӯшидам. ман бо ҳамин хурсанд будам, ки барои хондан дар Бухоро роҳе ёфтам. аммо он сол аз хондан баҳра набурдам. ман 3 дарс мехондам. китобҳои дарси арабӣ буд
домуллоҳо ба тоҷикӣ тарҷима карда медоданд, аммо фаҳмонда наметавонистанд ва амр мекарданд ки иборати китобро ба тарҷимааш ёд кунам. хайрият ки ин вазифаи додагиашонро назорат намекарданд. бо вуҷуди ин ман ба ёд кардан кӯшиш мекардам. ман бо муллобачагони навдарс шабҳо дар рӯи саҳни мадраса дарс такрор мекардем. ҳаво чӣ қадар сард, ҳатто барф бошад ҳам, мо ин корро тарк намекардем. баъзан чунин воқеъ мешуд ки барфи рӯи сангро бо остин ҷома рӯфта дар он ҷо нишаста дарс такрор мекардем. домуллоҳо ба мо ҳар чӣ қадар кас дар роҳи илм, риёзат, сахтӣ азоб кашад, ҳамон қадар хуб мулло мешавад, гуфта таълим медоданд. ман як ҷомаи пахтанок доштам, ки вайро пӯшида худро ба вай мепечонидам. он вақт дар Бухоро, хусусан дар мадраса, камзул ва бурук пӯшидан расм набуд. ман масҳӣ ҳам надоштам. ба пои бараҳна бо кафши булғори маҳаллӣ дӯхт дар барфу лой мегаштам, ки пойҳоям кафиданд. кафидагиҳои пойро аз шамъи даргирифта истодагӣ равған чаконда давом мекардам. дар мадрасаи Мири Араб, ки дар он ҷо аз 30 нафар зиёдтар талаба ва муллоҳои хатм карда буданд, ман дар он сол ба касе во нахӯрдам, ки аз шеъру адабиёт гап занад. хӯҷаинҳои ман дар шабҳои таътил дар мадрасаҳои Бухоро ҳафтаи 4 рӯз, рӯзҳои шанбе, якшанбе, душанбе ва сешанбе дарс ва боқимонда 3 рӯз таътил буд. дар як ҳуҷра ғун шуда менишастанд ва ман то вақти хоб ба онҳо хизмат мекардам. ош мепухтам, чой меҷӯшондам, лекин аз суҳбати онҳо ҳеҷ баҳра намебурдам, чунки онҳо бештарин дар болои вақф, мансабҳои илмӣ ва мансабҳои илмӣ ҳақ ё ноҳақ расидани муллоҳои ҷудогона гап мезаданд. гоҳо дар болои масъалаҳои фалсафаи юнони қадим, мисли ин ки олам қадим аст ё ҳодис, мунозира мекарданд, ки ман аз онҳо чизе намефаҳмидам. агар китобхонӣ кунанд, китобҳоеро ки дар маноқиби шайхҳо ва мӯъҷизаи пайғамбарон оид аст, мехонданд, ки онҳо ҳам ба гӯши ман як афсонаи дилнокаш бар ин мерасид. ман дар қишлоқ афсонаи кампиронро бисёр шунида будам, ки онҳо хеле дилкаш буданд, аммо ин китобҳо хеле вазнин ва дилгиркунанда буданд. аҳмад махдуми муҳандиси дониш, ки ӯро Аҳмади Калла мегуфтанд, дар он мадраса ҳуҷра дошт. ҳафтае як шаб аз ҳавлӣ ба ҳуҷрааш меомад. муллоҳо ӯро шоир ва донишманд мегуфтанд, лекин ӯро кофир ва бедин медонистанд. дилам мехост ки бо ин одам шинос шавам, аммо хурдсолиам ба ин мақсад монеъ буд. таассуроте ки дар он вақт дар хусуси Аҳмади Калла пайдо кардам, дуру дароз аст. дар ягон ҷои муносиб хоҳам навишт. як рӯз як китобчаи барои худам хеле муҳимро дар ин мадраса ба даст даровардам. дар он мадраса мулло Абдулҳаким ном кӯлобӣ буд, ки дар рӯзҳои таътил ба бозори китоб рафта китобҷаллобӣ мекард. Шарифҷон Махдум ҳавлии калоне дошт. дар ҳавлии берун, дар як хонаи даҳлез ва мадондор худ менишаст. дар як хона додараш ва як хонаи дигар буд, ки дар вай хизматгори асббон саис менишаст. дар пушти хонаи нишасти берун айвон ва рӯи ҳавлии васеъ буд, ки дар он ҷо 2 аспро ҷой дода буданд. дар ҳавлии дарун ҳам хонаҳои бисёре буданд, ки дар он ҷо модари Шарифҷон Махдум, ман ва дигар хешовандони наздикаш менишастанд. хизматгорҳои берун саис, Мирзобадей ном якчашма, ки ӯ вакили харҷ, завхоз, Мирзо Абдулвоҳид ва ман будам. хонаи Шарифҷон Махдум барои ман ҳам нағз буд, ҳам бад. нағз аз он ҷиҳат буд, ки ҳар ҳафта 3 шаби таътил шоирон ва хушгапони шаҳр дар он ҷо ҷамъ мешуданд, шеърхонӣ ва латифагӯӣ мекарданд. одатан дар он ҷо суҳбатҳо, хизмати дарунӣ, меҳмонхона, чойкашӣ, дастархонандозӣ ва дигарҳо ман ва Мирзо Абдулвоҳид мекардем. ман аз он суҳбатҳо комилаи истифода мекардам. ман метавонам гӯям, ки материалҳои муҳими адабии худро аз он ҳавлӣ ҷамъ кардам. ман бо мулло Нарзуллои Лутфӣ, Абдулмуҷиди Зуфунун, Содиқхӯҷаи Гулшанӣ, Ҳамидбеки Ҳомид, Абдуллохӯҷаи Таҳсин, Қори Абдулкарими Офарини Дӯзахӣ ва Мирзо Азими Сомӣ, Мирзо Ҳаити Саҳбо ва дигарҳо дар он ҷо шинос ва ҳолдон шудам. ҳарчанд инҳо аз ҷиҳати савияи фикрӣ
аз ҳамасрони худ ҳам фарқ доштанд, аммо ҳамеша як навъ ҳаракатҳои оппозитсионӣ нишон медоданд. дар он маҷлисҳо аз Аҳмади Калла ҳам гап мешуд, аммо онҳо мисли муллоҳои мадраса ӯро дашном намедоданд, балки бо эҳтиром ва тақдир ном мебурданд. худи Шарифҷон Махдум дар вақтҳои танҳо монданаш бисёр шеър ва асарҳои адаби мехонд ва ҷоҳои завқоварашро баланд хонда ба ман ва Мирзо Абдулвоҳид эзоҳ карда медод. гоҳо шоҳнома бар ин баъзе китобҳоро ба мо хононда худ гӯш медод, ҷоҳои ғалатхондаи моро тасҳеҳ мекард ва ҷоҳои мо нафаҳмидагиро эзоҳ медод. ба ҳамаи ин хизмати ин ҳавлӣ барои ман бисёр вазнин буд. бори вазнин ва кори зӯри ин ҳавлаи серодам бештарин ба гардани ман буд. ман хона ва рӯи ҳавлиро мерӯфтам. баъзан Саис таки аспро ҳам ба ман мерӯбонид. ҳезуми таки оташдони ин ҳавлаи калонро ман кафонда медодам. аз бозор вакили харҷ ҳар чӣ харад ман бардошта меомадам. Пошобибӣ, модари Хуҷаин, ҳар рӯз маро ба чанд ҷой ба чизбардоштабарӣ ё ба чизбардоштабиёрӣ мефиристод. баъдҳо ман фаҳмидам, ки ҳамаи хизматгорҳо дар ин ҷо бемузд ва белибос кор мекарданд. вакили харҷ барои он бемузд кор мекардааст, ки рӯзи Хуҷаин қозӣ мешавад ва аз сояи давлати вай бисёр пул хоҳад ёфт. Мирзо Абдулвоҳид мисли ман бепадару модар ва бехешовандон будааст. як нафар қадрдони падараш ӯро ба ин ҷо оварда мондааст, ки дар кӯчаҳо сарсарӣ нагардад. дар ин ҷо ягон чиз ёд мегирад. бинобар ин ӯ барои дар оянда мирзои қозихона шудан, иншо, мукотибот ва васоӣ машқ мекард. либосашро аз мероси падараш, ки ба касе супурда монда буданд, тайёр менамуд. Саис як одами саҳроӣ буд. акаи ӯ бо Шарифҷон Махдум шарик будааст ва ӯ мехостааст ба воситаи Махдум 10 мукофоти илмӣ гирад. бинобар ин барои хушомад додари худро дар ин ҷо Саис карда монда будааст. вақте ки 10 гирифт, додараш ҳам аз ин ҷо рафт. мисли болои мурда 100 чӯб, нигоҳубини 2 асп ҳам ба гардани ман бор шуд. танҳо ман будам, ки дар ин ҷо беҳеҷ мақсад, фақат барои шикам сер карда хондан кор мекардам. дуруст аст, ки ман ин ҷо бисёр чиз ёд гирифта истода будам, лекин кор зӯр ва танам бараҳна буд. ман танҳо як ҷома ва як курта лозимӣ доштам, ки онҳо ҳам кӯҳна шуда дарида буданд. вақте ки ҳама ба ҷое раванд ва касе намонад, ман ба тарафи аспхона гузашта куртаамро мешустам. баъд аз хушконда пӯшидани он, дар навбати дигар лозимиамро кашида мешустам. ҳоло ҳам бемасҳӣ будам. кафши булғорам тамоман даридагӣ буд ва бо ин кафш дар даруни лою барфи ҳавлӣ ба кӯча мегаштам. боре Хуҷаин ба кафши ман нигоҳ карда: кафшат даридааст, зоҳираш. кафши дигар надорӣ? ани ин кафши маро пӯш. гӯён кафши кӯҳнаи худро ба ман дод. аммо ӯ фикр накард, ки он кафш ба пои ман рост намеояд. ман он кафшро ба акам додам ва худ боз бо ҳамон кафши даридаи худ мегаштам. як вақт зани Хуҷаин Зоид ва Хуҷаини мо хизматгоронро ягон ягон ба ошноҳои худ барои ба муждарасонӣ фиристод. аз ин ҷумла маро ба Ҳоҷи Султон ном касе фиристод. ӯ ба ман як ҷомаи алочаи ресмонияш абраастар дод, ки худаш пӯшида мегашт. ман он ҷомаро оварда ба Хуҷаин додам, аммо ӯ нагирифт. хоҳӣ мепӯшу, хоҳӣ мефурӯшӣ, гуфт. албатта ман он ҷомаро пӯшида наметавонистам, чунки қадаш аз қади ман 2 баробар зиёд буд. аммо ба фурӯхтан ҳам дилам нашуд, ки арзон мерафт. вайро ҳам ба акаам додам. ана ҳамин 2 чиз буд музди хизмати 6-моҳаи ман. ин шароит ба ман бисёр сахтӣ кард. рӯзе ба пеши акаам рафта шикоят кардам. акаам он вақт дар мадрасаи Олимҷон бо укаам меистод ва аз ӯ ёрмандӣ пурсидам, ки маро ҷои хизматгор монад, ки ба ман либос ҳам диҳанд. дар ҳамон вақт дар пеши акаам Мирсолеҳ Махдум ном шарикаш буд. ӯ дар гузари Чорхарос ҳавлӣ ва дар ҳамон гузар дар мадрасаи Олимҷон ҳуҷра дошт. ӯ ба ман ваъда дод, ки маро дар мадрасаи Олимҷон фаррош руфтурӯбчӣ кунад. лекин 2 моҳ сабр кардан дар кор аст. ҳозир як муллобачаи кӯлобӣ фарош аст.
ӯ баъд аз 2 моҳ ба кӯлоб меравад ва ман туро ба ҷои ӯ мегузаронам. гуфт. ман 2 моҳи дигар дандон ба дандон монда дар ҳавлаи Шарифҷон Махдум истодам ва дар сари ваъда ба фаррошии мадрасаи Олимҷон таъин шуда бехабар додан ба Хоҷаин ва рухсат гирифтан аз ӯ ба он ҷо рафтам. рӯзе аз кӯчаи Чорхарос мегузаштам ки Шарифҷон Махдум пеши дарвозааш будааст ва маро дида ҷиғ зад. ман рафтам. бесабрӣ карда аз хонаи мо рафтӣ. ман барои ту либос тайёр кунонда истода будам. аз нӯгаш як таҳ ҷомаи беастар тайёр шуда буд. биё гирифта бурда пӯш. гуфт ва маро ба ҳавлӣ дароварда аз меҳмонхона як таҳро бароварда ба ман дод. ман ба мадраса оварда вайро пӯшида дидам ки аз қади ман як ваҷаб дароз аст. ин буд ҳисоби охиринамон бо Хоҷаин. мадрасаи Олимҷон дар аввал барои мадраса бино карда нашуда будааст. Олимҷон ном касе ҳавлии худро мадраса сохта будааст. дар он ҷо болою поин ҳамагӣ 10 дар ҳуҷра буд ки онҳо аз хонаҳои тайёрро девор кашида тақсим намудан тайёр шуда буданд. рӯи мадраса танг ва ҳуҷраҳо бетартиб буд. дар ин мадраса як сарои вақф буд ки дар он ҷо ҳиндуҳои судхӯри ҳиндустонӣ менишастанд. аз вақфи мадраса ба саҳми фаррош ҳар моҳ 10 танга, 150 тин мерасид. акаам ба саҳро рафт ва ман дар он ҷо ба ҳуҷрае ки ӯ менишаст бо укаам ҷой гирифтам. хизмати асосии фаррошӣ он қадар зур набуд. рӯзе як бор рӯфтани як мадрасаи танг ва дар вақти барф пок кардани боми он ба монанди ман як ҷавони коркӯфта чанд қадар душворӣ намекард. лекин хизмати иловагии фаррошӣ аз ҳад зиёд буд ки маро аз тайёр кардани дарс ва машғул шудан ба адабиёт боз медошт. дар 2 ҳуҷраи аз 10 ҳуҷра яке ман, дигаре муаззин суфии мадраса ориятнишин буда, дар 8 ҳуҷраи дигар муллоҳое менишастанд ки ҳуҷраашон мулки хусусӣ ва зархариди худҳошон буд ва ҳамаи инҳо бухорӣ буда тобистон ва зимистон дар мадраса буданд. яке аз инҳо ки шарикдарси ман буд ва дар дарсфаҳмӣ ман аз ӯ беҳтар будам ба ман кор намефармуд. дигаре шарики акам Мирсолеҳ Махдум буд ки ӯ бемузд кор намефармуд ва ҳатто аз ғайри хизмати ман ҳам. ӯ ҳамеша ба ман бо чой, нон ва либоси кӯҳна ёрмандӣ карда меистод. боқимонда 6 нафар ба ман чунон муомила мекарданд ки гӯё ман ғуломи падари онҳо бошам. ман ҳуҷраи онҳоро рӯфта медодам, тарошаашонро шикаста медодам ва ҳамаи онҳо ҳавлидор ҳам буданд ки барфрӯбӣ ва тарошакафонии ҳавлиҳошонро ҳам ба ман мефармуданд. ба ҳамаи ин бо ягон бурда нон ва ягон пиёла чой ёрмандӣ намекарданд. мутаваллин мадраса бесавод буд. 10% ҳамаи вақти мадрасаро барои вазифаи мутаваллигӣ ӯ мехӯрд. ӯ дар ҳавлияш менишаст, лекин ҳар вақт дар ҳавлияш ягон кори зӯр барояд маро ҷиғ зада бурда кардани он корро мефармуд. дар айёми тобистон сарои вақфи мадрасаро ремонт карданд. мутаваллӣ маро ба болои иморат бурда ба сифати саркорӣ кор фармуд ва рӯйхати хароҷотро ҳам ба ман менависонд. ман дар он ҷо дар гармии майнасӯзии Бухоро дар миёни лою хок 2 моҳ кор кардам, аммо ба ман як пул ҳам ҳаққи хизмати иловагӣ ғайри моҳонаи фарошӣ надод. ҳуҷрадорон ҳам имом ва мударриси мадраса ба ман таъин карданд ки пинҳонӣ хароҷоти ҳақиқии ремонтро тафтиш карда истам, мабодо мутаваллӣ дуздӣ накунад. ман барои иҷрои ин вазифа пинҳонӣ аз марди коре пурсидам ки имрӯз туро ба чанд пул қарор карда овард. мо ҳамагӣ 10 нафарро 1 тангагӣ 15 тинӣ қарор карда овард, гуфт. ва ҳол он ки мутаваллӣ дар рӯйхати хароҷот 10 мардикорро 2 тангагӣ 30 тинӣ 20 танга нависонд. лекин мутаваллӣ дар байни мардикорон ҷосус доштааст ки ба воситаи ӯ тафтиши пинҳонии маро фаҳмидааст ва маро ба гӯшае бурда гуфт: ту аз паси тафтиш кардани хароҷоти иморат нагард. ман медонам ки ин корро аҳолии мадраса ба ту таъин кардаанд. агар ман хоҳам туро дар 1 рӯз аз фарошӣ бекор мекунам ва он калонон ҳеҷ кор карда наметавонанд. ман ин ҳодисаро ба Мирсолеҳ Махдум ки ҳомии ман буд гуфтам. ӯ гуфт: мутаваллӣ рост мегӯяд. дар паси тафтиши кори ӯ нагард. дуздии мардумро мову ту бартараф карда наметавонем. ҳама дузданд.
агар яке аз ин одамонро ки дуздии мутаваллиро тафтиш кардан мехоҳад ба болои иморат монанд 10 баробари мутаваллӣ дуздӣ мекунад. ман ҳам дигар дар пайи тафтиши хароҷот нагаштам. чунон ки дар боло гуфтам, дар он сарои ҳиндуҳои судхӯр менишастанд. ман материали бобҳои қарзи ҳиндуи салданоки дохундаро қисми дуввуми боби 16 ва 17 дар он вақт омӯхтам. укаам дар мактаби қишлоқ чанд сол хонда бошад ҳам ҳанӯз бесавод буд. дар вақте ки бо акаам дар мадраса буд, ба вай ёрие нарасондааст. маҷбур будам ки саводи ӯро барорам. бинобар ин дар ҳар шабу рӯз 2 соат вақти худро ба таълими ӯ сарф мекардам. дар соли таҳсили 1892-93 ман шарҳи мулло хон шудам. акнун аз ғайри домуллоҳои майда ба ягон мударриси калон ҳам хондан дар кор буд. шарҳи мулло асари абдураҳмони ҷомист ки қофия ё кофия ном китоберо ки дар бораи наҳви арабист шарҳ додааст. ба домулло икром ки аз машҳуртарин мударрисони он замон буд ва акаам ҳам бо ӯ мехонд, исо махдуми шоир дар соли вабо мурда буд. шогирд шудам. дар пеши ӯ ҷамоаи мо группаи синф 60-70 нафар буд. қории ҷамоа додари Шарифҷон Махдум буд. дар Бухоро мисли як қоида қории ҷамоа ҳамеша аз махдумони калон, муллозодагони калон таъин мешуд. ӯ ҳам мисли бештарин махдумони калони Бухоро бесавод буд. ӯ маро ки дар он замон беҳтарини шариконам будам, ба фаҳми аҳли он замон таъин кард ки ҳар рӯз пеш аз дарс ба хонаи ӯ равам ва дарс мукомила тайёр кунем. ман қабул кардам, аммо дар миёни ману ӯ ҳеҷ гуна кор, муколима ва дарс тайёркунӣ намегузашт. ман ба ӯ иборати дарсӣ хондашуданиро калима калима ёд медодам. ӯ ҳам тӯтивор такрор мекард ва аз рӯи аз ман ёд гирифтагиаш ба пеши домулло мехонд. ба ин муносибат ман ҳар рӯз як бор боз ба ҳавлаи Шарифҷон Махдум мерафтагӣ шудам. ӯ дар вақти вохӯрдан як қадар маро ҳурмат мекардагӣ шуд. ӯ як навъ шарм мекардагӣ бар ин менамуд ки додари ӯ бо вуҷуди қози калонзода будан аз ҷиҳати илм ва саҳроӣ мардуми Бухоро муллобачагони қишлоқ ва умуман мардуми қишлоқро саҳроӣ гуфта таҳқир мекарданд. муҳтоҷ аст. аммо додараш ҳеҷ шарм намекард. бо вуҷуди ин ки ба ман муҳтоҷ буд, ҳоло ҳам гоҳо хонаи худро ба ман мерӯбонид. дар тобистони соли 1893-1310 ҳиҷрӣ дар Бухоро боз вабо пайдо шуд. мардум мегуфтанд ки ин вабо аз вабои соли 1889 сахттар аст. ман бо додари худ ҳар рӯз шӯрбои нахӯд харида оварда мехӯрем, ки як таоми бисёр арзон буд. бо одати муқаррарӣ як рӯз пагоҳонӣ нахӯдшӯрбо овардам. хӯрдем ва баъд аз хӯрдани вай ба ман як гаронӣ рӯй дод. хоб пахш кард. хобидам. як вақт бедор шудам ки дилам беҷост. ба рӯи мадраса баромада бо ҳамон дилбеҷоӣ афтодам. дигар чизеро хабар надорам. ин воқеа дар моҳҳои июл буд. як рӯз чашм кушода дидам ки дар роҳрави ҳавлаи Мирсолеҳ Махдум нишастам ва домонам пур аз кулӯхпора аст. додарам зорӣ карда аз ман хоҳиш мекунад ки кулӯхпораҳоро аз доманам резам. ман дар он вақт домонамро бо 2 даст маҳкам печонда гирифта будам. чун ҳушёр шудам, шарм кардам ки чаро ба домани худ кулӯхпора бардоштам. рехтам, аммо боз аз ҳуш рафтам. як рӯз аввали пагоҳӣ буд ки чашм кушодам. дар паҳлӯям додарам мехобид. хона меҳмонхонаи Мирсолеҳ Махдум буд. падари ӯ ки як марди 70-сола буд, дар наздикии ман нишаста буд ва китобат мекард. вақте ки ман ба ӯ нигоҳ кардам, ӯ ба ман гуфт: муборак шавад, халос шудӣ. гуфт ва дарҳол яке аз писарони худро ҷиғ зада фармуд ки дар хона ширчой пазанд. дар ним соат ширчой тайёр шуд. пиракӣ ба ман аз оби ширчой як пиёла нӯшонд. ва то пешин чизе намехӯрӣ? гуфт. ман мехостам нон хӯрам, аммо ӯ сахт манъ кард. пешин ҳам ба ман ширчой дод. рӯзи дигар дар ширчой нон пора кард, аммо намонд ки нонашро хӯрам. имрӯз оби нонолуд ва маззаи нон кифоя аст, гуфт. рӯзи саввум оби шӯрборо бо қадари нони тунук хӯронид. аз рӯи ҳисоби онҳо ман 29 рӯз беҳуш хобида будам ва баъд аз гузаштани бӯҳрон
باز یک ماه دیگر در اینجا خوابیدم که آن پیرمرد مرا پدروار تربیت کرد و دادرم را هم سیر کرده ایستاد. پدری میرصالح مخدوم میریزام نام داشت. پدری او از ملایان اوراتپه بوده. میرالیم نام داشته است. اما میریزام بعد از قدری در مدرسه خواندن ساحه ملایی را ترک کرده به نفکری عسکری امیر مظفر در آمده است. در جنگی بین امیر و پادشاه روس پنجه دست راستش بریده شده است. بعد از اوراتپه را گرفتن عسکری روس میرالیم با خانواده‌اش به بخارا کوچیده است. امیر بنابر مجروحی حربی بودن میرزام را قراولبیگی کرده است که از این عمل سال 300 یا 400 تنگه 45-60 سوم درآمد داشت. دو پسرش به میرزاخانه قشبیگی کاتب درجه پست بودند. پسری سومش میرصالح در مدرسه میخواند و پسری از همه خردش میر حکمت در خانه خدمت میکرد. خود این پیرمرد بعد از بریده شدن انگشتان دست راستش به دست چپ خط‌نویسی را مشق کرده است. یک ماه که در مهمانخانه او و در پیش او بودم همیشه با دست چپ کتابت نسخه برداری کتابها را میکرد. او خیلی خوشخط بود و کتابهای عربی را خیلی راست هم می نوشت. من پیر شده باشم هم باری خود را به گردن پسران نمی اندازم. هر ماه 50-60 تنگه از کتابت می آورم که خرجم را می بردارد. می گفت من بعد از به پای خیستن از بیماری فراشی را ترک کردم، چون که از یک طرف بعد از این بیماری سخت با آن کاری زور قوتم نمی رسید. از طرف دیگر درسم بسیارتر و زورتر شده بود که کاری فراشی به حاضر کردن و از خود کردن آنها مانع می شد. سال تحصیلی 1892-93 اکم در مدرسه بدلبیک نو که در گوشه شمال غربی مسجد کلان بخارا بود استقامت می کرد. در سال 1893-91 اکم آن حجره را به من و برادرم داده خودش باز به مدرسه میر عرب کوچید. در مدرسه بدلبیک حجره که ما جایگیر شدیم سغانه شکل بود. وسعتش هم از سغانه های مقرری 2 برابر می آمد. هرچی حکم به حوله قاضی جان نام کس خدمتگار شده رفت و من در آن سغانه تنها ماندم. در مدرسه بدلبیک من به آشپزی ظهور مخدوم نام شریک اکم در آمدم که او در آن مدرسه 2 حجره داشت و در 2 حجره 2 برادر زندگی می کردند. دادرش سیل بود. من به زمین آشپزی و جامه‌شویی این 2 برادر به بیماری سیل هم نگاهبین می کردم. در تابستان سال 1894 بیماری او وزنین‌تر شد که او را برای هواگیری به یک قشلاق برآوردند. در آنجا هم آشپز و سستره طبی آن بیمار من بودم. ما 2 ماه در آن دهه در باغ ایستادیم. هرچند هوای صحرا به بیمار آنقدر فایده نمایان نرسانده باشد هم به من فایده کلان داد. من از بیماری پارسالم تا حال درست به قوت نیامده بودم، اما در آن 2 ماه خوب فربه شده از اولیم با قوتتر شده به شهر برگشتم. در تیرمای آن سال آن بیمار مرد که منه او را هم من بستم. این قاعده را در سری مرده پدرم یاد گرفته بودم. بعد از دفن او اکم خانه‌دار شده از مدرسه به حولی کوچید. ظهور مخدوم وقتی که به حولی می کوچید و کوچکشانی او را هم من می کردم به من از جامعه ها یا از کتاب های دادرم برای یادگاری یکی اش را خواسته گیر گفت. من در بین کتاب های او یک دیوانی صاحب را دیده بودم که وی را خواسته گرفتم. ظهور مخدوم به این انتخاب من تعجب کرده چرا یگان چیز قیمت بهاتر را نگرفتی؟ اگر این کتاب را به بازار فروشی 5 تنگه نمیگیرند. گفت من این را نمی فروشم، اما برای خودم از همه چیز قیمت بهاتر است. گفتم خوب میلت. در دست ما بیکار ایستاده بود. نه من و نه دادرم این را نمی خواندیم. شاید تو می خوانده باشی. کتاب به تسبیح می درآید. این دیوانی صاحب تا حال در دست من است. در سال تحصیل 1894-95 غفور مخدوم که قاری جماعه ما بود 2 ساله درس را یک باره پرتافته پیش قدم شد. برای زودتر ختم کرده قاضی شدند. در جماعه ما دیگر مخدوم نمایانی نبود. بنابراین ملا ابراهیم نام یکی از بای بچگان بخارا قاری شد. ابراهیم سواد فارسی تاجیکی داشت. دوستدار ادبیات بود. حتی خودش شعر هم مشق میکرد، اما سواد عربی نداشت. بنابراین او مرا برای خود درس تیار کننده کرد. من هر روز عبارتی درس را با او درست یاد میدادم که به پیش دامالله و شریکان شرمنده نشود.
иброҳим бепадару модар буд. бо мероси аз падар мондааш зиндагӣ мекард. додараш савдогар буд. ӯ ба ҳавлии дарун ва иброҳим ба болохонаи берун меистоданд. пухтупазу ҷомашӯяш дар ҳавлии додараш мешуд. иброҳим шеър машқ мекард ва Осим тахаллус дошт. мулло холӣ ном як шоири уродтепагӣ дар шеър ба ӯ муаллимӣ мекард, аммо дараҷаи устод ва шогирд қариб баробар буд. ман ҳам он вақтҳо гоҳ-гоҳ шеър менавиштам, аммо ба касе нишон намедодам. ҳар шеъри навиштаамро борҳо хонда медидам. баъд аз 15 рӯз ё як моҳ бемаънӣ будани вай ба худам маълум мешуд ва пеш аз он ки касе дида бошад, сӯхта нест мекардам. он сол хӯрок ва пӯшоки ман аз хонаи Иброҳим шуд. хонаи ӯ мисли хонаи Шарифҷон Махдум набошад ҳам аз адабиёт холӣ набуд. азбаски бойбача буд, дастархони кушодае дошт. баъзе шоирон ва мусиқанавозон ба он ҷо омада мерафтанд. дар сари тобистони соли 1895 иброҳим Осим ба мақсади сайёҳат ба ҳаҷ рафт. зикри Осим дар намунаи адабиёти тоҷик ҳаст. ва дар вақти рафтанаш ба ман як девони чопаи ҷомеро ёдгорӣ дод, ки ҳанӯз дар дасти ман аст. дар он тобистон ман дар мадрасаи Бадалбек будам. ошпазӣ ва ҷомашӯӣ ҳар касро мекардам, аммо дар миёнаҳои тобистон дар мадраса касе намонд ва ҷое набуд, ки ман ошпазӣ ва ҷомашӯӣ карда шиками худро сер кунам. як рӯз тамоман чизе нахӯрдам. рӯзи дуввум саллаи муллобачагиро партофта ва ба қиёфаи мардикорбачагон даромада ба бозори мардикор рафтам ва дар қатори мардикорони харидорталаб нишастам. ҳар касро савдо карда мебурд ва ба ман, шояд аз ҷиҳати хурдсолиам бошад, харидоре муроҷиат намекард. дар ҳамин вақт як харидор ба бозори мардикор омад, ки ӯро ман мешинохтам. ӯ дар мадрасаи мо, дар мадрасаи Бадалбек истиқомат мекард. ба ӯ ҳар кас Махдуми ҳазорагӣ гуфта хитоб мекард. ин одам маро дар ин ҷо дида: барои кӣ мардикор мебарӣ? гуфта пурсид. ман ба ин ҷо барои мардикор бурдан наёмадам, гуфта ба ӯ ҷавоб додам. магар худат ба мардикорӣ рафтан мехоҳӣ? ин кор барои муллобача айб аст. барои муллобача магар аз гуруснагӣ мурдан ё ин ки гадоӣ кардан айб нест? ӯ ба ин гапи ман ҷавоб гуфта натавонист. хиҷолат кашид, сурх шуд ва шармгинона гуфт: хуб, ин тавр бошад, ҳамин ҷоист. ман ду мардикор мегирам ва туро ҳам дар қатори онҳо ба иморати як ошнои худ мебарам. хоҷаин одами хубест, қадри мулло ва муллобачаро медонад. ба ҷои бегона нарав. зотан барои ман ягон харидори бегонае набаромада буд. ночор ӯро нигарон шуда нишастам. ӯ баъд аз савдо ва талоши бисёре ду мардикорро ҳар кадом дутинагӣ, ситинӣ савдо карда овард ва маро гирифта ба гузари лаби ҳавзи чӯбози Бухоро бурда ба ҳавлие даровард. дар он ҷо устову мардикорон чою нон хӯрда менишастанд. мо ҳам дар қатори онҳо нишастем. усто маро аз назар гузаронида ва ба Махдуми ҳазорагӣ нигоҳ карда: ин бача ба бом лой кашида метавонад? гуфт. ба бом лой кашида натавонад? аз лойхона пеши бом ва аз лаби бом пеши шумо лой бурда метавонад. гуфт Махдуми ҳазорагӣ ва худаш аз пеши мо ғоиб шуд. баъд аз чанд дақиқа Махдуми ҳазорагӣ маро аз пеши мардикорон имо карда хезонд ва ба роҳрави ҳавлӣ бурда ба болохонае баровард. дар болохона як одами нимбемор мехобид. ӯ баъд аз салому алейк аз ман пурсид: хат доред? кам кам. бисёр хуб, шумо имрӯз дар қатори мардикорон кор накунед. ман ба шумо як кори муносиби худатон мефармоям. Махдуми ҳазорагӣ рафт ва хоҷаин аз токчаи болохона як дафтарро гирифта пеши ман гузошт ва гуфт: шумо ин дафтарро кушода аз як сар хонед, ман шунавам. ман дафтарро кушодам. рӯйхати бетартиб навишташудаи хоҷаин буд. ӯ аз кӣ чӣ харидааст ва ба кӣ чӣ фурӯхтааст дар ин дафтар буд. аммо бештарини онҳо хондан мумкин набуд. ман баъзеҳояшро мехондам ва баъзеҳояшро тамом хонда натавониста аз ҳар ҷо баъзе калимаҳояшро мехондам ва ба ёди хоҷаин чӣ будани он рӯйхат омада ба ман гуфта медод. баъд аз як ду саҳифа хондан ӯ: бас кунед акнун, ин дафтарро тоза кардан дар кор аст, гуфт. магар ин дафтарро Махдуми ҳазорагӣ навиштаанд? гуфта ман пурсидам.
он кас хат надоранд. мактабдори гузар навишта буд. маълум шуд ки ӯ ҳам бадхат будааст. дафтари маро вайрон кардааст. гуфт ва аз тоқча дафтари дигареро ки ҳанӯз дар вай чизе навиштагӣ набуд гирифта ба ман дод ва гуфт: рӯйхати дар он дафтар бударо ба ин дафтар хоно карда гузаронед. ман ба кор сар кардам. аз рӯйхати чизҳо маълум шуд ки хоҷаин чарчинфурӯш ва хурдафурӯш будааст. дар байни чизҳо пошна, мехчаи чӯбин, мехчаи оҳанин, ширеш, лок ва элим бар ин чизҳо дида мешуд. ман дар он ҷо 3 рӯз кор карда ошу нон хӯрдам ва дутангагӣ 6 танга 90 тин музди кор ҳам гирифтам. баъд аз тамом шудани ин кор хоҷаин ба ман як муоҳидаи даҳонакӣ баст. ман ҳар рӯз бегоҳонӣ ба ҳавлӣ ӯ меоям. ӯ хариду фурӯши ҳамон рӯз кардаашро ба ман менависонад ва ман ошро хӯрда ба ҳуҷраи худ меравам. дар рӯйхати ҳаррӯза фақат 1 соат вақтатон сарф мешавад. дар муқобили ин хизмат ошро бо мо мехӯред ва музди дигар тамаъ накунед. гуфт. ман розӣ шудам ва дар вақти рафта истоданам ман гумон мекунам ки то 3 рӯзи дигар қуввати ба дӯкон рафтан пайдо мекунам. аз ҳамон рӯз кори шумо сар мешавад. то сар шудани кор ҳам ҳар рӯз бегоҳонӣ ба хонаи мо омада ошатонро дар ҳамин ҷо хӯред. гуфт. ман хуб гуфта рафтам, аммо то сар шудани кор барои ошхӯрӣ наёмадам. 6 танга пул доштам. барои хӯроки ман ҳар рӯз 10 тин кифоя буд. баъд аз он хоҷаин ба дӯконаш мерафтагӣ шуд. махдуми ҳазорагӣ ба ман хабар дод ва ман ба кори рӯзи 1 соатӣ даромадам ва ошро аз он ҷо хӯрдам. он тобистон бештарин ман ба адабиёт шуғл кардам. девони соҳиб ва ҷомиро такрор ба такрор мехондам. як девони кӯтоҳ карда шудаи навоӣ ҳам ки падарам навишта будааст дар даст доштам. вайро ҳам хонда ба ёд гирифтани забон ва шеъри туркӣ кӯшиш мекардам. дар мадрасаи Бадалбек муллорӯзӣ номи як муллои пешқадам буд ки адабиётдӯст буд. худаш аз деҳаи кулбаи карамкорони Бухоро буда, падараш дар пеши мадраса лаблабуфурӯшӣ мекард. ӯ хеле қашшоқ буд. бо вуҷуди адабиётдӯстиаш ғайр аз як девони чопаи ҳофиз дигар китоби адабиёт надошт. ӯ ҳофизро қариб тамоман ёд медонист ва ба ман хонда медод. ҷойҳоеро ки ман нафаҳмам эзоҳ медод. ман ҳуҷраи ӯро рӯфта ва либосҳояшро бемузду миннат шуста медодам. ӯ дар бадали ин гуна хизматҳои дусолаам ҳамон девони ҳофизро ба ман ёдгорӣ дод. ман ҳофизро ёд медонам, ба ман дар кор нест. дар ту бошад. гуфт. ин девони ҳофиз ҳанӯз дар дасти ман ҳаст. он тобистон ғайр аз адабиёт ман ба базмгардӣ ҳам шуғл кардам. дар Бухоро дар мавридҳои тӯй ё ягон мавриди дигар базми доирагӣ мекарданд. ба он базмҳо ғайр аз меҳмонони хусусии соҳиби тӯй рафтани ҳар кас ҳам мумкин буд ки ин гуна одамҳоро доирахабар мегуфтанд. муллорӯзӣ ба ин гуна базмҳо бисёр мерафт ва маро ҳам ҳамроҳи худ мебурд. мо дар он гуна базмҳо рақс тамошо мекардем ва ҳофизӣ мешунидем. баъзан доирадастони забардаст во мехӯрданд ки хуб менавохтанд ва нағз мехонданд. муллоча ном доирадасти саводнок буд ки шеърҳои классикиро рост ва хуб мехонд. 2 байти бедилро аз вай шунидам ки ҳанӯз аз дили ман таъсири он вақташ нарафтааст. яке. эй ҳузури мақдамат дар зиндагӣ бурҳони ман. мурда будам, зиндаам кардӣ. биё эй ҷони ман. дигаре. чашми шӯхаш айни ноз, абрӯи мушкин нози маҳз. ин чӣ тӯфон аст ёраб, ноз бар болои ноз. ба ҳамин тариқа одати базмгардӣ пайдо шуд ва ин одат то вақте ки дар Бухоро будам ва базми доирагӣ буд дар ман монд. базми доирахабариро дар боби 20 қисми 2 романи дохунда тасвир кардам. дар соли таҳсили солҳои 1895-96 корҳои дарсхонӣ ва адабии ман хеле боло рафт. дар он сол дар пеши домуллои икром ба ҷамоаи мо писари бародари Шарифҷон Махдум, Абдухалил Махдум ном ҷавоне қорӣ шуд, ки бо ман ҳамсол буд. ӯ ҳам адабиётдӯст ва ҳам адабиётфаҳм буд. дар китобхонаи ӯ қариб ҳамаи девонҳои классикҳо ва аз шеърҳои шоирони замони охирин ба ёзҳои гуногун буд, ки ман аз онҳо бемалол фоида мебурдам. Абдухалил Махдум дар забон ва адабиёти форсӣ тоҷикӣ маълумоти хубе дошта бошад ҳам
дар дарсҳои арабӣ беқувват буд. ӯ ҳам мисли дигар қориҳои ҷамоа бо ман дарс тайёр мекард. лекин дарс тайёркунии ӯ танҳо расмӣ ва барои омӯхтани иборати дарс набуда, кӯшиш мекард ки дарсро ҳақиқатан омӯзад. бинобар ин ӯ ба ман бисёр машғулӣ мекард. ӯ ба ман дар хусуси пули ифтитоҳ, ҳаққи таҳсил ёрмандӣ мекард. китобҳои дарсиро ба ман орият барои муваффақат фоида бурдан медод. хӯроки пешини ман ҳам гоҳо дар ҳуҷраи ӯ мешуд ва ба ман бо либос ҳам ёрмандӣ мекард. дар мадраса ҳам кори ҷомашӯӣ ва ошпазӣ ёфт мешуд. бинобар ин ман бо сар шудани таҳсил дафтарнависии чарчинфурӯшро тарк кардам. дар он сол баъзе аз шарик ва ҳамсояҳуҷраҳоям шеър навиштани маро фаҳмиданд. яке аз ҳамсояҳуҷраҳоям, ки аз ман пастқадамтар буд ва дарсашро пеши ман тайёр мекард, шеър навиштани маро фаҳмида гуфт, ки ман порсол дар мадрасаи Муҳаммадалӣ ҳоҷӣ меистодам. дар он ҷо як муллобача буд, ки ӯро махдуми ҳайрат мегуфтанд ва ӯ ҳам мисли шумо аз дилаш ғазал мебаровард. агар ту бо ӯ шинос бошӣ, ягон рӯз гирифта биёр, гуфтам ман ба он муллобача. дар рӯзи таътили ҳамон ҳафта ӯ ҳайратро гирифта омад. ҳайрат як ҷавони қадпасти гарданкӯтоҳи лоғарбадани сиёҳчеҳра буд. кам гап мезад ва чунон ки маънии тахаллусаш ифода мекунад, ҳамеша дар ҳайрат буд ва ба ҳар чиз бо ҳайрат нигоҳ карда меистод. ӯ аз ман шеър талаб кард ва ман аз ӯ. аввал ӯ як шеъри худашро хонд. аз шеъраш бӯи шеърҳои классикҳо меомад. ман дар дили худ аввал бовар накардам, ки ин шеър аз они худи ӯ бошад. баъд аз мусоҳибаи дурудароз ва шеърхонии бисёр маълум шуд, ки ӯ иқдори бисёр комиле доштааст ва қариб ҳамаи шеърҳои машҳурро аз ёд медонист. аз санъати шеърӣ, аз техникаи шеър ва аз қоидаи вазну қофия тамоман хабардор буд. ман ҳам ба ӯ як шеъри худро, ки бо тахаллуси айнӣ ҳамон сол тобистон навишта будам, хонда додам. писандид ва камбудиҳояшро ба ман гуфт, ки бо маслиҳати ӯ ислоҳ кардам. баъд аз он мо бо ҳайрат дӯсти бисёр наздик шудем. чунон ки дар намунаи адабиёти тоҷик гуфтам, дар шеър ҳамеша ӯ ба ман устодӣ мекард ва ман аз ӯ бисёр фоида бурдам. номи ӯ Муҳаммад Сидиқ буд. бо ман ҳамсол ва ҳамдарс буд. фақат домуллоҳомо дигар буданд. гуфтан мумкин аст баъд аз алоқа пайдо карданам бо ҳайрат метавонам худро шоири расмӣ шуморам. ман дар ин ҷо бояд дар бораи тахаллуси лақаби адабии худ эзоҳ диҳам. дар солҳои аввале, ки ман дар Бухоро будам, мардум хусусан муллоҳо ба ман ба назари бисёр паст менигаристанд. ба ин муносибат ман аввал барои худ калимаи сифлиро тахаллус қарор додам. рафта рафта ин тахаллус маъқул нашуд. мардум маро паст мешуморидам. аммо худам чаро худамро паст шуморам? не, ман паст нестам. фарқи ман аз дигароне, ки маро паст мешуморанд, дар ин аст, ки ман қашшоқаму онҳо бой ва ман ба онҳо муҳтоҷам. ва ба ҳамин мулоҳиза ман сифлиро партофта барои худ калимаи муҳтоҷиро тахаллус кардам. рафта рафта ин калима ҳам маъқул нашуд. дуруст аст, ки ман муҳтоҷам. чаро муҳтоҷии худро ба одамҳо эълон кунам? гуфтам ва муҳтоҷиро ҳам партофтам. баъзе одамҳо ҳаракатҳои ҷудогонаи ғайриоддии маро дида, маро қадаре девонагӣ дорад, мегуфтанд. ман ҳам ба ин фикри онҳо тобеъ шуда ба худ калимаи ҷунуниро тахаллус кардам. рафта рафта ин ҳам маъқул нашуд. охир ман девона нестам, гуфтам дар дили худ ва дар фикри тахаллуси дигар афтодам. баъзе муллобачагони саводнок ҳавас мекарданд, ки шеър машқ кунанд, ҳатто бесаводҳо ҳам, ва пеш аз он ки шеъре ба вуҷуд оранд, барои худ тахаллусе қарор медоданд ва ҳар гоҳ ки яке аз ин гуна шоирон ба дигаре мисли худ вомехӯрд, аз ӯ тахаллуси ӯ, маънии он тахаллусро мепурсид. вақте ки фаҳмиданд, ки ман ҳам шеър менависам, аз ман тахаллусам ва маънии тахаллусамро мепурсиданд. ман аз ин гуна пурсишҳо ба ҷон омада дар пайи ёфтани тахаллусе афтодам, ки маъниҳои бисёре дошта бошад. ба ин мақсад китоби луғат варақ зада медидам, ки ба назарам калимаи айн вохӯрд. дар луғатҳо ба ин калима 48 маънӣ дода шудааст ва машҳуртарин ин маъниҳо чашм, чашма, офтоб ва чанди дигар аст, ки хеле муносиб аст. ман ҳам худро ба ин калима дар маънии чашм ва чашмаи он нисбат дода тахаллуси худро айнӣ қарор додам.
بعد از آن هر کس که از من معنی تخلص مرا میپرسید میگفتم 48 معنی دارد. لغتها را گفت خودتان را یابید. در آن وقتها این جواب من یک جواب خیلی احمق خاموشکنی حیرت آور بود. از شعرهایی که به تخلص سفلی، محتاجی و جنونی نوشتم چیزی در میان نیست. همش را در همان وقتها بنابر بی‌معنی بودنشان خودم سوختم. فقط تخلص جنونیم را در یک شعر حیرت که بر جنونی میکشادی گاه تومار عتاب، گه خطاب حرف شیرین بر کمالی داشتی میگوید مانده است. کمالی هم تخلص یکی از شاعرچه‌های آن زمان. در سال 1896 در شهر بخارا در گذری سری پل روغنگران حاجی زاهد نام یک بوی یک مدرسه ساخت و در تقسیم حجره آن مدرسه به ملا بچگان به حجره قشاق یک حجره به اکه من هم رسید با یاره شریف جان مخدوم. از بس که اکه هم پیش قدم بود و درسگویی هم داشت، من حجره کوکلتاش را باید داده به حجره مدرسه نو که به نام او بود خودم رفتنی شدم. از روی قرعه حجره بالای دروازه آن مدرسه به من رسید. من در سری تحصیل سال 1896-97 به آنجا کوچیده رفتم. در مدرسه حاجی زاهد اختلاط من با مردم عامه بخارا خیلی بسیار شد. در نزدیکی آن مدرسه در گذری لبی حفظ ارباب حامد خواجه مهری نام یک شریک ما می ایستاد که او هم از شاعرچه های همان زمان بود و در سال 1918 او را امیر کشت. من با او رفت و آمد کردم. در همان گذر میرزا اشرف نام صندوق ساز بود که پدر و مادر و حوله نداشت و در حوله یزنش می نشست. او در آنجا تنگ شده یکی از حجره های ویرانه پیش مسجد لبی حفظ ارباب را تعمیر کرده به آنجا کوچید. در حجره های دیگری آن مسجد هم مثل او آدمانی بیجای می نشستند که ملا نبودند و کسب معینی نداشتند. حجره میرزا اشرف در شبهای تعطیل به ما وظیفه کلوب را ادا می کرد. در آنجا آدمان گوناگون از طبقه‌های گوناگون و از هر گونه کاشیبان یا بکاران سرسریگرد غون می شدند که من هم به آنجا می رفتم. برای تفصیلات کتاب علاهده در کار است. فقط همین قدر را می گویم که برای آموختن زندگانی آن زمان آن صحبت ها به من فایده کلان داد. در سال 1896 شریف جان مخدوم ختم کرده به تومنی جاندار رایان حاضره سویردلوف قاضی شده رفت. من با میرزا عبدالواحد به پیش خوجین سابقمان مهمان شده رفتیم. میرزا عبدالواحد میرزا شده در آنجا ماند. من بعد از مهمانی 15 روزه بازگشته به بخارا آمدم. بعد از آن هر سال تابستان میرزا عبدالواحد پیش آن قاضی رفته میرزایی میکرد و در زمستان بخارا آمده به ما درس میخواند. از بس که او هم در درس‌های رسمی به قوت بود با من درس تیار میکرد و مثل عبدالخلیل مخدوم او هم با من معاونت میکرد. در آن سالها خواه در شعر باشد و خواه در درس من خیلی نام برآوردم. رنگ درس تیار کنی من رنگ درسگویی را گرفت. حتی شریکانم به من مدرس لقب دادند. من اکنون به جامعه‌شویی آدمان محتاج نمی شدم. آشپزی کنم هم این به طرز خدمتگاری نبوده، به طرز آشنایی بود که در میانه کلکتیو شریکان و آشنایان خودم همیشه من آشپز بودم. اکنون دایره درس تیار کنی من از دایره قاری‌ها، جماعه و شناس‌های خودم برآمده هر گونه از شریکانم و ملا بچگان به من مراجعت می‌کردند. در مدرسه میر عرب ملا کامل نام یک ملا بچه غژدوانی بود که با ما شریک درس بود. ذهن او خیلی پست اما هوس داشت که در هر چیز را یاد گیرد، لیکن به زودی یاد گرفتن نمی‌توانست. او هم به من مراجعت کرد که در پیش من درس تیار کند. برای من درس او را تیار کرده دادن بسیار دشوار بود، لیکن از بس که قشاق بود اگر قبول نمی‌کردم دلش شکسته می‌شد. من قبول کردم و قرار دادم که هفته 2 شب با او درس تیار کنم. بین حجره من و او قریب 1 کیلومتر راه بود. شب بعد از تیار کردن درس برای او به حجره خود برگشته رفتن خیلی دشوار بود. اما من در حجره خود فقط 1 کورپه داشتم که برای خودم بود. او هم در حجره خود تنها 1 کورپه داشت که وی را آورده برای جای خواب خودش در حجره من دائمی مانده نمیتوانست. ناچار در شب‌هایی که او با من درس تیار میکرد کورپه‌اش را با پشتش برداشته
пеши ман меомад ва баъд аз кор дар кӯрпаи худ печида пеши ман мехобид ва саҳар кӯрпаашро бардошта ба ҳуҷраи худ бурда мемонд ва баъд аз он ба дарси дарсхона мерафт. ман то соли 1896 1316 ҳиҷрӣ дар мадрасаи ҳоҷи Соҳиб будам. дар он сол акам хатм карда ва хонадор шуда ба саҳро кӯчид ва ман ба ҷои ӯ ба мадрасаи Кӯкалтош кӯчида дар ҳуҷраи Абдухалил Махдум истиқомат кардам. дар соли 1900 коре шуд ки ба ман аз баъзе шариконам инқилоби фикрӣ рӯй дод. дар он сол Шарифҷон Махдум аз қозигӣ маъзул шуда буд ки дар Бухоро меистод. ӯ Наводирулвақоеъ ном китоби Аҳмади Калларо ба даст дароварда барои нусхабардорӣ ба Мирзо Абдулвоҳид супурдааст. Мирзо Абдулвоҳид ҳамон вақтҳо дар мадрасаи Мулло Муҳаммад Шариф дар гузари Ғозиён меистод. ману Ҳайрат гоҳе пеши ӯ мерафтем ва парча парча аз ҳар ҷои он китоб мехондем. дар он китоб дар зимни ҳикоя ва мусибаҳо чизҳое тасвир меёфтанд ки мо онҳоро дар зиндагонии ҳаррӯза медидем ва намеписандидем. муаллиф ана ҳамон чизҳоро тасвир карда танқид мекард. баъд аз тамом шудани китобат Шарифҷон Махдум аз ман хоҳиш кард ки нусхаи навишташударо ба нусхаи аслӣ дастхати муаллиф бо Мирзо Абдулвоҳид татбиқ намоем. дар вақти татбиқ мо сартосари он китобро хонда баромадем. агарчи як қисми он китоб ба масъалаҳои нуҷуми қадим, масъалаҳои хилъати олам назар ба фалсафаи хурофӣ бахшида шуда бошад, қисми куллияш оид ба зиндагонии онрӯза буд. муаллиф усули идораи амир, муомилаи маъмурони ӯ бо мардум, қозиҳо, раисҳо ва дигарҳоро танқид мекард. мадрасаҳо, мударрисҳо ва усули дарсгӯии онҳоро ҳам. чизҳоеро ки дар он вақтҳо дар он мадрасаҳо мехонданд танқид мекард. касбҳо, пешаҳо, заношӯӣ, муомилаи оилагӣ, тартиби зангирӣ, зандалоқкунӣ ва дигарҳоро ягон танқид мекард. ин китоб ба мо чунон таъсир кард ки назари мо ба амир, вазир ва муллоҳо ва ба зиндагонии онрӯза қариб тамоман дигар шуд. муаллиф 4 сол пеш аз дидани мо китоби ӯро дар соли 1896 1314 ҳиҷрӣ мурда бошад ҳам Ҳайрат ба ҷӯш омад ва барои ӯ 2 марсияи таърихдор навишт. Ҳайрат гоҳ-гоҳ Ҳаблулматин ном газетаи форсиро ки дар Ҳиндустон чоп мешуд аз куҷо буд ёфта меовард. гоҳо Чеҳранамо ном газетаи форсиро ки дар Миср чоп мешуд меовард. мо ба воситаи ин газетаҳо як дараҷа ба аҳволи дунё вофиқ мешудем. дар ҳамон вақт Абдуқодир Махдум ном як шарикдарс доштем ки ӯ аз куҷо буд газетаи Тарҷумон меовард. Тарҷумон дар Боғчасарой нашр шуда нимааш тоторӣ ва нимааш русӣ буд. дар он вақтҳо ҳукумати ҷорӣ бо тоторҳо дар нашр кардани газета ба забони худҳошон рухсат намедодааст. ношири газетаи Тарҷумон бо шарти ба забони русӣ тарҷума карда баровардани чизҳое ки ба забони тоторӣ нашр мекунад рухсат гирифта будааст ва бинобар ин номи газетаи худро Тарҷумон монда будааст. ҳеҷ кадоми мо забони тоторӣ намефаҳмидем. аз калимаҳои байналмилалӣ ва русӣ дар он газетаҳо бисёр вомехӯрд. тамоман бехабар будем. Абдулқодир Махдум даъво мекард ки ӯ ҳамаашро об бар ин медонад ва ҷоҳоеро ки мо намефаҳмидем ӯ ба мо эзоҳ медод. калимаи парламентро чунон эзоҳ медод ки ҳоло ҳам ба хотирам ояд, хандаам меояд. парламент чист? ман аз ӯ пурсидам. дар миёнаҷои рӯи замин, гуфт ӯ, шаҳре аст, вайро Пориж меноманд ва дар миёнаҷои шаҳри Пориж биное аст ки вайро парламент меноманд. дар парламент одамони доно ва пурзур нишастанд ва ба ҳар масъалаи сиёсӣ ки аз он ҷо пурсида шавад онҳо ҷавоби рост ва дурустро мегӯянд. дар он вақтҳо амири Бухоро Абдулаҳад ба шаҳр намедаромад ва бештарин дар Кармина меистод ва мардум мегуфтанд ки ҳукумати рус амирро аз даромадан ба пойтахташ манъ кардааст. муаллими забони тотории мо ана ҳамин ҳодисаро мисол гирифта гуфт ки агар масалан ягон машқоби Бухоро ба телеграфхона равад ва ба парламент телеграмма карда пурсад ки амири Бухоро чаро ба пойтахти худ намедарояд, парламент ба ӯ ҷавоби дуруст медиҳад. модом ки телеграф дар дасти ҳукумати рус аст,
машкови Бухоро чӣ гуна метавонад ки ба парламент телеграмма диҳад ё аз вай ҷавоби парламентро гирад? гуфта ман шубҳаи худро баён кардам. муаллим гуфт: парламент чунон зур аст ки агар номи ӯро гиранд, ҳукуматҳои тамоми рӯи дунё гап зада наметавонанд ва аз тарс ба ларза меафтанд. ин эзоҳ ба мо маъқул нашуда бошад ҳам, азбаски худамон маънии парламентро намедонистем, ночор дам шудем. лекин баъдҳо фаҳмидем ки муаллими мо чизеро намедонистааст. на танҳо калимаҳои байналмилалӣ ва русиро, ҳатто маънии калимаҳои тоторӣ ва туркиро ҳам намедонистааст. ӯ ҳам аз монанди худаш як нодон ин гуна эзоҳҳоро шунида бовар карда омада ба мо мегуфтааст. дар соли 1902 соли 1320 ҳиҷрӣ дар коллективи мо як талафи бисёр калон воқеъ шуда, як мусибати бисёр зӯри рӯй дод. ҳайрат баъд аз 2 сола бемории силӣ дар тобистони ҳамон сол вафот кард. ман дар вафоти ӯ чунон дар андӯҳ афтодам ки дар марги падару модари худ ин қадар ғам накашида будам. ман ки дар мурдаи падару модари худ он қадар нагириста будам, дар вафоти ӯ бо ҳой-ҳой гиристам, то чанд сол ҳар гоҳ дунё ба дилам зада дилтанг шавад, ба сари қабри ҳайрат баромада гириста дили худро холӣ мекардам. дар он замон мавзӯи шеър дар Бухорои амирӣ аз дунё ва аз замон шикоят, мадҳияҳои бардуруғ, ҳаҷвияҳои шахсии беодобона, май ва маҳбуб ва аз ҳамин қабил мавзӯъҳои феодалӣ буд. агар мо Аҳмади Калла, Шоҳин, Ҳайрат ва баъзе чунин касонро истисно кунем, ҳамагӣ муқаллиди якдигар ва тақлидчии бемуваффақияти гузаштагони худ буданд. аммо забони шеърӣ то охири асри 19 бештарин тақлиди забони бедил бошад ҳам, аз охирҳои ин аср сар карда ҳаракати майлон ба забони омма, забони соддаи ҳамафаҳм ба майдон омад. шеърҳои охирии Шоҳин, Қозӣ Қурбонхон, Мустариб, Ҳайрат ва дигарҳо аз ҳамин қисми охирианд. дар замонҳои охир насрнависӣ гуфта мешавад. ба таҳрири иншои мактуб махсус шуда монда буд. беҳтарин муншӣ ва мактубнавис ҳамон кас ҳисоб меёфт ки муддаоеро ки ба як ҷумла ифода карданаш мумкин аст, дар 2 саҳифа бо калимаҳои қофиядор печонад. мактубҳо аз иншоҳо айнан мисли нукотӣ бедил буд. фақат фарқ дар ин ҷо буд ки бедил дар ибораҳои мушкили худ маъниҳои фалсафии дақиқро, шояд барои он ки кушода гуфтани он чизҳо дар замони ӯ мумкин набошад, печонда ифода мекунад. аммо иншоҳои нукотмонанди замони мо тамоман бемаънӣ буд. аввалин касе ки ба ин услуби насрнависӣ ҳуҷум кард Аҳмади Калла буд. Наводирулвақоеи Аҳмади Калла ҳарчанд ба хонандагони замони советӣ душворӣ кунад ҳам, дар замони ҷавонии мо насри бисёр сода ва зидди анъанаҳои насрнависони он замон буд. баъд аз Аҳмади Калла Мирзо Азими Сомӣ ин шеваро дар наср ривоҷ дод ва нисбат ба Аҳмади Калла боз ҳам содатар навишт. Шарифҷон Махдум ки аз иншонависони машҳури замони худ буд, аз мухлисони Аҳмади Калла ва Сомӣ буда, иншо, мактуб ва хотироти худро боз ҳам содатар ва оммафаҳм карда менавишт. ман ки дар шеър тарафдори соданависӣ буда бештарин луғатҳо, ташбеҳҳо ва киноя халқиро кор мефармудам, дар наср ҳам тарафдори роҳи соданависон будам. лекин дар он вақтҳо насри ман иборат аз мактубҳое буд ки ба дӯстони худ менавиштам. дар соли 1902 Шарифҷон Махдум, яъне хуҷаини пештарам, ба Каркӣ қозӣ шуда рафт. дар тобистони ҳамон сол ба ман хат кард ки Каркӣ рафта чанд рӯзе ба ӯ меҳмон шавам. дар ин ҷо касе нест ки одам гап занад ва китобхонию шеърхонӣ кунад, мегуфт дар мактуби худ. ман рафтам. қозихонаи Каркӣ як ҳавлаи танг буд. мирзо Қозӣ дар беруни қозихона дар сари роҳи бозор дар як дӯкон ҷой гирифта буд. ҳуҷҷатҳои расмӣ ва мукотибаҳои қозиро дар он ҷо менавишт. ман ҳам пеши мирзо нишаста оянда ва равандагони бозорро тамошо мекардам. мирзои Қозӣ Мирзо Аҳмад ном як ҷавони бисёр хушхат буд, лекин ягон мактубро аз пеши худ навишта наметавонист. ҳуҷҷатҳои расмиро бошад бо таҳрири канселярии анъанавӣ менавишт. мактубҳоро худи Қозӣ мусаввада карда медод.
یک روز من در میرزاخانه پیش میرزا می نشستم که پیش خدمت قاضی آمده او را به پیش قاضی جیغ زد. میرزا رفت و بعد از 2 دقیقه در حالتی که در دستش یک مکتوبی کشاده و احوالش پریشان بود آمد. چرا احوالتان پریشان؟ گفته من از او پرسیدم. قاضی مرا از خدمت می برارد. گفت چرا؟ سببش را نمیدانم. از کجا فهمیدید که شما را از کار می برآورده است؟ تا حال مکتوب ها را خود مصوبه کرده می دادم. امروز از اکاش یک خط آمده است. یک فرزند تولد یافته و یک فرزندش وفات کرده است. قاضی می گوید به همین مکتوب جواب نویس که هم تبریک شود و هم تعزیه. تابم نیست. بنابراین مسوده کرده داده نمی توانم. اما من که مکتوب های عادی را نوشته نمی توانم، این گونه مکتوبی را که 2 مدعای ضد یکدیگر را افاده می کند چگونه تحریر می کنم؟ البته من نمی توانم و او هم مرا به بهانه عهده نابراییم از کار می برارد. اگر جواب همین مکتوب را من مسوده کرده دهم به من چند پول می دهی؟ من از میرزا پرسیدم. اگر مکتوبی را که از روی مسوده شما نوشته می برم قاضی قبول کند هر چی خواهید می دهم. گفت میرزا. قاری شاجان نام وکیل خرج قاضی در پیش ما ایستاده مذاکره ما را می شنید و در همین وقت یک ترکمن هم در کیفی خود چند خورجین برداشته از کوچه می گذشت. قاری شاجان ترکمنی خورجین فروش را جیغ زده یک خورجین او را 22 تنگه 330 تین سودا کرده گرفت. بعد از آن به من و میرزا نگاه کرده گفت شما خط مسوده کرده دهید، میرزا پاکنویس کرده پیش قاضی برد. اگر قاضی قبول کند میرزا پول این خورجین را دهد و خورجین را هم به شما مکافات گویان دهد. اگر قاضی آن خط را خوش نکند خورجین مال من است. این تکلیف را من هم قبول کردم، میرزا هم. من اول مکتوبی برادر قاضی را با دقت خوانده برآمدم و بعد از آن جواب وی را تحریر کردم. در مورد تبریک و تعزیه فرزندها را با نهال بیخجست تشبیه کردم. مردنی یکی از آنها را با بریده شدن یکی از نهالهای بیخجست مانند نمودم و گفتم هرچند بریده شدن یکی از نهالهای بیخجست جای تأسف است، با قانون طبیعت این حال سبب به کمال رسیدن نهال باقی مانده می شود. بنابراین جای تبریک است که شما به جای فرزندی وفات یافته‌تان فرزند نوخیزی به کمال رسیده دارید. میرزا این تحریر را با خود خود پاکنویس کرده پیش قاضی برد و بعد از چند دقیقه خندان و شکوفان برآمد. قاضی مکتوب را پسندید و شما را جیغ میزند، گفت. من پیش قاضی در آمدم. او مکتوبی پاکنویس کرده میرزا را به من داد و خوانده بین، گفت. من مکتوب را خواندم و به دست قاضی برگشته داده ایستاده درست نوشته است، گفتم. قاضی مثل یک تیرگاوچی به من قدری با دقت نگاه کرده ایستاد و گفت میرزای من آن قدر اقتدار ندارد که این گونه مکتوب را از پیش خود نوشته تواند. من یقین میدانم که این مکتوب را کسی به او مسوده کرده داده است، لیکن هرچند فکر میکنم در این دور پیش کسی به یادم نمیرسد که با این تشبیه نو مکتوب نوشته تواند. تو نمیدانی که کدام کس به او نوشته داد؟ نمیدانم. این طور باشد خودت مسوده کرده داده ای. من منکر شدم. قاضی پیش خدمت را فرستاد که قاری شاجان را جیغ زده بیارد. او آمد و قاضی از او پرسید این مکتوب را به میرزا کی مسوده کرده داد؟ شاجان یک به من و یک به قاضی نگاه کرده در پیش قاضی دروغ گفتن درست نیست، دامالعینی نوشته دادند، گفت و واقعی در میرزا خانه شدگی را تماما حکایه کرده داد. قاضی گفت میرزا درست فهمیده است که به اقتداری او به دل من زده بود. من با این بهانه او را از کار برآوردنی بودم. به شرافت اقتدار تو او از این بلا خلاص شد. بعد از آن از بخچه‌اش یک جامه نو را که در همان وقتها 50 تنگه 750 تین می گرفتند برآورده به من پوشاند و 100 تنگه 15 سوم پول نقد هم مکافات گویان و به من نگاه کرده سخن خود را دوام کنید. من در تذکیره خود او تذکیره شعرای منظوم نوشته بود. تو را در نظم مقتدر اما در نثر قوت ندارد. اما میرزا عبدالواحد را در نثر مقتدر و شعر سوست است.
гуфта баҳо дода будам. маълум шуд ки ман хато карда будам. ту ҳам дар назм ва ҳам дар наср аз вай муқтадиртар будаӣ, гуфт. он рӯз барои ҳаёти ман як воқеаи хеле аҷиб буд. якум, ман ки як умр ба шеърнависӣ кӯшиш мекардам, аввалин гонорари худро аз наср гирифтам. дуюм, қозӣ Шарифҷон, ки дар 8 моҳа хизмати ман ба ман на музд дода буд ва на либос, он рӯз худро маҷбур медонист ки маро ба ҷома мукофотонад. баъд аз он ҳодиса қозӣ Шарифҷон ба ман на ба хизматгори собиқи худ, балки гӯё ки ба як одами баробари худ муомила мекарда бошад. бо эҳтиром ва эҳтиёт муомила мекардагӣ шуд. дар соли 1904 Абдухалил Махдум ба пул муҳтоҷ шуда, ҳуҷраашро, ки ман дар вай менишастам, маҷбур шуд ки фурӯшад. ман як соли тамом беҷои истиқомат мондам. дар Бухоро, ки аз 100 зиёд мадраса дошт ва дар ҳамаи он мадрасаҳо 3-4 ҳазор ҳуҷра буд, ба мисли ман як одам, ки дар он вақт хеле ошно доштам ва дар шоирӣ номам ҳам баромада буд, як ҷои истиқомат намеёфтам. аз ин ҳодиса ҳоли муллобачагони бекаси қашшоқро, ки ҳеҷ касро намешинохтанд ва барои хондан ба Бухоро меомаданд, қиёс кардан мумкин аст. ман душвории ҳуҷраёбиро барои муллобачаҳои қашшоқ дар марги Судхур, ном асари худ тасвир кардам. ман китоб ва парчапалосҳои худро ба ҳуҷраи Сироҷ Махдум ном як муллобачаи ғиждувонӣ, ки ӯ ҳам ориятнишин буд ва дар як ҳуҷраи танг бо бародараш меистод, мондам ва худам дар кӯчаҳо сарсарӣ гаштам. шабҳо дар ҳуҷраи кадом аз шарикдастҳоям, ки рост ояд, мехобидам. дар он вақт ин рубоиро навиштам. дар мадраса ҳуҷраи қулай неист маро, дар майкада ваҷҳи нуқлу май неист маро, то кай гӯям ки ину вай неист маро, билҷумла ба даҳр ҳеҷ шай неист маро. баъд аз як сол сарсарӣ ва беҳуҷра гаштан аз як мадрасача, ки дар пушти мадрасаи Кӯкалтош буд, мадрасаи Домулло Шер, як ҳуҷрачаи бисёр бад ёфтам, ки дар вай аз ҷиҳати бадиаш ҳеҷ кас намеистод. ман дар он ҷо 2 сол мондам. қозӣ Шарифҷон, ки дар он вақтҳо дар Қаршӣ қозӣ буд ва аз беҳуҷрагӣ танг будани маро шунидааст, аз мадрасаи Кӯкалтош як ҳуҷра харида истиқоматашро ба ман дод. ман дар он ҳуҷра аз соли 1907 то соли 1917 то дастгир шуданам аз тарафи одамони амир истиқомат кардам. революсияи 1905 Русия дар Бухоро таъсири калон бахшид. ҳаракати прогрессивӣ, ки пештар дар доираҳои танги ҷудогона буд, хеле вусъат ёфт. газетаҳои русӣ ҳар гапро озодона менавиштагӣ шуданд. аз тарафи турк ва тоторҳои Россия, ки пештар ғайр аз тарҷумон газетае надоштанд, газетаҳо ва журналҳои гуногун баромадан гирифт. газетаи тарҷумон, ки баъд аз революсияи 1905 аз тарҷима карда ба русӣ чоп кардани мундариҷаҳои газетаи худ халос шуда буд, хабари аз миён рафтани цензураи ҳукумати мутлақиятро ба сарлавҳаҳои «Инно лиллоҳи ва инно алайҳи роҷиун» навишта бароварда аз цензура механдид. ҳама ин матбуот ба Бухоро ҳам меомаданд ва дар кушода шудани фикри мардуми Бухоро, ки дар зери идораи асри миёнагии сахти амир ва таъсири муллоҳои мутаассиб ях баста буд, таъсир мекарданд. бо вуҷуди ин, он ҳаракатро як ҳаракати революсионӣ гуфтан мумкин набуд. ин ҳаракат танҳо ислоҳ кардани мактабҳо, мадрасаҳо ва баъзе урфу одатҳои кӯҳнаро талаб мекард ва дар масъалаҳои сиёсӣ бошад, ин ҳаракат ислоҳ кардани идораи амирро ва ба як тартиби муайян андохтани андозҳои подшоҳиро ва аз худсарӣ нигоҳ доштани маъмурони амирро талаб мекард. муҳимтарин фикри ислоҳотпарварӣ дар бораи ислоҳоти андози замин, деҳқонӣ мерафт. дар ин ҳаракати прогрессивӣ албатта ман ҳам ҳамроҳ шудам ва мо дар роҳи ислоҳ кардани мактаб ва мадрасаҳо ташвиқот мебурдем. дар Самарқанд, дар Тошкент мактабҳои миллии нав кушода шуд. дар Бухоро ҳам тотороне, ки дар он ҷо меистоданд, як мактаби хусусӣ барои фарзандони худ кушоданд. баъзе касони бухорӣ ҳам, ки аз мактаби кӯҳна ба ҷон омада буданд, фарзандони худро дар мактаби тоторҳо монданд. ман он мактабро рафта дидам. соли 1907 буд. бачагони Бухоро, ки забони тоторӣ он тараф истад, ҳатто забони ӯзбекиро ҳам намедонистанд, маҷбур буданд, ки дар забони тоторӣ хонанд. ман ин ҳолро дида ба бачагон раҳмам омад ва ба муаллими тотор гуфтам:
агар шумо розӣ шавед, ман дар мактаби шумо бепул хизмат карда вазифаи тарҷумониро адо мекунам. дарсҳои тоториро ба тоҷикӣ тарҷима карда медиҳам ва гапҳои шуморо ҳам бо забони тоҷикӣ тарҷима карда мефаҳмонам. ман он вақтҳо забони тоториро бо воситаи матбуот ба қадре ки тарҷима карда тавонам ёд гирифта будам. муаллим розӣ шуд. ман ба кор даромадам ва 6 моҳ дар он мактаб кор кардам ва инчунин мактаби тоҷикиро дар Самарқанд ҳам дида будам. ана бо ҳамин маълумот ман ва Мирзо Абдулвоҳид дар ҳавлии ӯ як мактаб кушодем. ба бойбачагон моҳе 3 сум ҳаққи таълим вазъ кардем. фақирбачагонро бепул гирифтем. ман ҳам маълумотеро ки аз мактаби тоторӣ гирифта будам ва мегирифтам дар мактаби тоҷикӣ татбиқ мекардам. мо бо Мирзо Абдулвоҳид як алифбо тартиб додем. ба қиёси дарсҳое ки дар мактаби тоторӣ барои тоҷикбачагон тарҷима карда будам, худам як китоби қироат ҳам тартиб додам. ин китоб характери адабӣ дошта, хонданаш барои бачагон шавқовар буд. дуруст аст ки бо хоҳиши он замон дар китоб чизҳои динӣ ҳам буд, аммо ҳар чӣ бошад, як чизи нав буд. ин китобро дар соли 1909 бо номи Таҳзиб ус-Сибьён чоп кардам. аз пуле ки аз моҳонаи бачагон ҷамъ шуд, мактабхона меҳмонхонаи Мирзо Абдулвоҳидро пол ва ремон карда мувофиқи ҳифзу сиҳҳа гардонидем. лекин дар вақти имтиҳони намунавӣ муллоҳои калон иғво бардошта ба муқобили мактаби мо хестанд ва ривоят карданд ки ин мактаб бачагонро кофир мекунад ва ба амир муроҷиат карда мактабро банд донданд. муллоҳо ва одамони амир ба ин қадар қаноат накарда хостанд ки бо ҳуҷуми издиҳоми кӯча Мирзо Абдулвоҳидро зада кушанд. ӯ маҷбур буд ки чанде аз Бухоро гурехта ба Қаршӣ рафта истад. ман ҳам якчанд рӯз рӯи пинҳон кардам. охир як рӯз он гуна зиндагонӣ ба дилам зада пеши аълами Бухоро ки ман ба ӯ шогирд будам ва ӯ яке аз ташаббускорони бандондани мактаб буд рафтам ва бо ӯ дар хусуси он мактаб мунозира кардам ва исбот намудам ки он мактаб мухолифи шариат набуд ва дар баробари ин зудтар саводбарор будани он мактабро ҳам исбот кардам ки вай дар рӯзи имтиҳои амалӣ собит шуда буд. аълам мулзам шуд, аммо роҳи дигарро гирифт. фарзандони мардум саводнок шаванд чӣ ва бесавод монанд чӣ? худат савод дорӣ? илм дорӣ? қози шав, раис шав, агар зиндагӣ мехоҳӣ дар паси ин корҳо нагард, гуфт. ин рӯйрост барои харида гирифтани ман савдо буд. агар ман фурӯхта нашавам, бо куштан таҳдид буд. ман тамоман навмед шуда аз пеши аълам баромадам, аммо аз мақсади худ нагаштем. барои ислоҳ кардани мактаб ва мадраса як ҷамъияти махфӣ ташкил кардем. номи ин ҷамъиятро ҳам тарбияи атфол ниҳодем ва бо воситаи ин ҷамъият мо мактабҳои махфӣ кушодем. талабаҳои дар ин мактаб савод баровардаро ҷамъият ба Оренбург, Қазон, Уфа, Қрим ва Туркия ба хондан фиристодан гирифт. фарзандони касоне ки падарашон осудаҳол буданд, бо харҷи падарашон мерафт. бачагони фақир бошад, бо харҷи ҷамъият мерафт. аз ҷавонони ҳаваскор ҳам бо хоҳиш ва ихтиёри худ мерафтанд. ҷавононе ҳам ки аз Бухоро аз дасти амир мегурехтанд, дар Россия ё дар Туркия ба хондан медаромаданд. дар ҷамъият аъзо қабулкунӣ бисёр сахт буд. ҳарчанд он ҷамъият чандон характери сиёсӣ надошт, аз ташкилоти революсионӣ ҳеҷ набуд. аммо режими амирӣ ки режими асримёнагӣ буд, ва кордорони императорӣ дар Бухоро бо режими асримёнагӣ муомила мекарданд. ба он гуна корҳои илмӣ ва маорифӣ ҳам мисли як ташкилоти революсионӣ нигоҳ мекарданд ва аъзоёни он гуна ҷамъиятро сӯиқасдкунанда ба давлат мешумориданд. бинобар ин агар одами сустар ё ин ки ягон иғвогар ба ҷамъият даромада мемонд, ба зудӣ сир фош мегардид. бинобар ҳамин сабаб фитрат бар ин касе ки дар он вақтҳо шӯҳрати калон дошт, ба он ҷамъият қабул наёфта буд ва барои даст гирифтани сирри ҷамъият аз он гуна одамҳо чораҳои сахт дида шуда буд. фақат афсӯс ки ҷамъияти тарбия маълумоти сиёсӣ надошт ва аз ҳаракати коргарони Россия тамоман бехабар буд. дар соли таҳсили 1914 баъд аз сар шудани ҷанги ҷаҳон адади мактабҳои махфӣ ва ғайрирасмӣ ба 5-6 расида буд. ғайр аз ин гуна мактабҳои ибтидоӣ барои ҷавонони калонсоли саводнок
мактаби шабонаи дараҷаи болотар ва барои калонсолони бесавод курсҳои саводбарории шабона ҳам кушода шуда буд. дар ҳамин тарз як вақт ҳамаи муаллимони ҳамаи мактабҳои одамони қушбегӣ ғун карда ба арк пеши қушбегӣ бурданд ва қушбегӣ аз забони онҳо хат гирифт ки дигар муаллимӣ накунанд ва агар касе муаллимӣ кунад ба ҷазои бадарға гирифтор мешавад. дар вақти ҷанг таъқиботи политсияи махфии тайнаи охрана, ҳукумати императорӣ ва бо фармоиши махсуси вай таъқиботи ҳукумати амирӣ боз ҳам зиёдтар гардид. губернатори Тошкент барои таъқиби мардуми Бухоро дар Бухоро политсияхонаҳои махсус кушода дар вай Велман ном сардор кард. ин идора аз мардуми Бухоро иғвогаронро ёфта барои худ агент карда гирифта ҳар рӯз чанд ҳавлиро кофтуков мекарданд ва чанд касро ба амир гуфта ҳабс мекунонданд. аммо ҳамаи ин кофтуков ва ҳабсҳо бо роҳи провокатсионӣ мешуд. дар ин гуна шароит албатта ҷамъ шудани ҷамъият бисёр кам ва дар ҷоҳои бисёр номаълум воқеъ мегардид. бо фармуди охрани политсияи махфии императорӣ ҳукумати амир дар ҳар гузаре ки дар он ҷо як ё ду одамони аз сиёсат гап мезадагӣ ва ё газетахон буд, агентҳои махфӣ монд ки шояд дар як ҷо ғун шудани одамҳои шубҳанокро дарёфта дастгир кунанд. ман ин ҳодисаро аз як дӯсти худ ки бо қози калони Бухоро наздик буд фаҳмидам ва ба дӯстони худ хабар додам ки дар як ҷо ғун нашаванд. чун ҳукумати амир аз политсияи махфӣ одамони шубҳанокро дар болои ҷиноят дастгир карда натавонистанд, барои таъқиб ва тарсонидан роҳи дигарро пеш гирифтанд. моҳи августи соли 1915 буд. ман дар саҳро дар қишлоқи худ будам ва ин ҷо омада будам ки Мирзо Абдулвоҳид пеши ман омад ва гуфт: ду рӯз аз ин пеш тахминан 50 касро ягон пеши Қушбегӣ бурданд ва дар он қадор ман ҳам будам. Қушбегӣ: шумоҳо бо сиёсат машғулӣ карда аз шикасти аскари рус гап мезадед. шуморо ҷазо додан лозим аст. гуфта дуғ зад ва дар охир аз ҳар каломи онҳо барои баъд аз ин газета нахонданашон имзо гирифта сар дод. шояд шуморо ҳам ҷиғ зананд. натарсед. гуфт: дар ҳақиқат ҳам одами Қушбегӣ маро пурсида омада баъд аз наёфтанаш муаззини мадрасаро мутасаддӣ карда будааст ки маро пеши Қушбегӣ фиристонад. муаззин ба ман хабар дода барои ба Қушбегӣ расонидани ман ҷавобгар будани худашро ба ман фаҳмонд. натарс, ман намегурезам. гуфтам ба ӯ ва аввали пагоҳ хеста пеши Қушбегӣ рафтам. дар роҳрави ҳавлии ӯ чанд молло мунтазири қабули ӯ истода буданд. як рӯз пеш як мударрис мурда будааст ки онҳо ҷои ӯро талаб мекарданд. яке аз онҳо ки бо ман шинос ва одами хубе буд, маро дар он ҷо дида ва мансабталаб гумон карда ба муллоҳои дигар гуфт: бародарон, айни ҳеҷ гоҳ ба дари ҳукуматдорон ба талаби мансаб наёмадааст. имрӯз чӣ нав шудааст ки ба фикри мансабгирӣ афтодааст? мову шумо ҳар рӯз дар ин даргоҳ ҳастем. имрӯз бояд роҳ диҳем ки аввал ӯ арзи худро карда барояд. онҳо қабул карданд ва ман танҳо пеши Қушбегӣ рафта аз пеши дарича тиреза ки дар он ҷо менишаст ба ӯ салом додам. ӯ маро шахсан намешинохт. ҳа, чӣ гап? гуфта пурсид. ман айнӣ гуфтам. ҳа. гӯён аз пеши зонуяш як рӯйхатро гирифт ва ба ман нигоҳ карда нишинед гуфт. ман нишастам. ӯ давом кард. шумо газета мехондаед, аз сиёсат ва аз шикасти аскари рус гап мезадаед гуфт. рост аст ки газета мехонам, аммо дар ҷое аз сиёсат ва аз шикасти аскари рус гап назадам гуфтам. ин тавр бошад, чаро номи шуморо дар ин рӯйхат ва ҳам аз ҳама болотар навиштанд? азбаски рӯйхат аз тарафи политсияи махфӣ ё консулхонаи рус тартиб ёфтааст, бинобар ба ҳарфи а сар шудани фамилияи ман маро аз ҳама аввал навиштанд. Қушбегӣ гумон мекард ки бинобар ҷинояткории гузаро будани ман номи маро аз ҳама болотар навишта бошанд. ин гапро аз касе ки он рӯйхатро тартиб додааст пурсидан дар кор аст, гуфтам ман. ин рӯйхат аз як идораи мӯътабари давлати Россия ба ман фиристода шудааст. он гуна идора бетафтиш ва таҳқиқ ин гуна гапро дар ҳаққи касе наменависад, гуфт. ҳар кас навишта бошад ҳам нодуруст навиштааст, гуфтам ман. барои исботи ин гап дар куҷо, ба кӣ ва дар пеши кӣ гап задани маро муайян кардан ва шоҳидони ин гап ба ман чорбарӯӣ шуда гуфта исбот карданашон лозим аст. чаро газета мехонед? Қушбегӣ пурсид. газета як чизи мамнӯъ ва хондани он ҷиноят нест. газетаро худам махфӣ чоп карда намехонам
ва ё ягон газетаи махфӣ чопшударо нахондам. ман газетаҳоеро мехонам ки дар хоки Русия бо рухсати цензураи Русия чоп мешаванд ва онҳоро почтаи Русия оварда ба хонандагон мерасонад, ки ҳазорҳо одам мехонанд. ва дар қатори онҳо ман ҳам мехонам. дар куҷо ин кор ҷиноят аст? шумо ки мулло ҳастед, шоир ва бофазл ҳастед, газетахонӣ шуморо гап мекунанд. шумо Қуръон хонед, китоб хонед, газетахонӣ ба шумо муносиб нест. Қуръон ва китобҳои дигар чунон бисёр хондам, ки монда шудам. акнун барои ман чизҳои наве дар коранд, ки хонда мондагии худро барорам. ин ҳам бошад газета ва журнал аст. ҳеҷ набошад то тамом шудани ҷанг нахонед. аввал ин ки агар ман як рӯз газета нахонам, девона бар ин мешавам. дуввум ин ки хоҳ хонам, хоҳ нахонам, газетаҳоеро ки ман ба онҳо обуна ҳастам, почтаи давлатии Рус оварда медиҳад. бисёр хуб, намехонам, гӯед равед, гуфт Хушбегӣ. ман ба дурӯғгӯй одат накардам ва дурӯғ гуфта наметавонам. Хушбегӣ мулзам шуд ва хуб, гӯён маро рухсат дод. ман баромадам. муллое ки навбати қабулро ба ман дода буд, маро дар роҳрав дида гуфт: бо мири Хушбегӣ хеле гапзанон кардед, магар муддаои худро қабул кунондед? муборак шавад. гуфт: рост аст ё дурӯғ, як ваъда доданд. ҳанӯз барои муборакбодӣ барвақт аст. гуфтам ва аз дарвозаи Хушбегӣ баромада рафтам. ман дар вақти омада истоданам ба пеши Хушбегӣ бисёр дар ғазаб будам ва дар дили худ муқаррар карда будам, ки агар ба ман ҳам чунон ки бо дигарон кардааст сахт гап занад ва тарсонданӣ шавад, ман ҳам сахт гап мезанам. чӣ коре ки кунад майлаш. аммо бархилофи чашмдошт ва одати ҳукуматдорони Бухоро ба ман сахт гап назад. ҳарчанд гапҳои бемантиқ зада бошад ҳам, ман маҷбур нашудам, ки оташин шуда аз мантиқ бароям. ман ғолиб баромада будам, лекин медонистам, ки ин ғалабаи ман муваффақиятист. ҳукумати амир ва полисияи махфии подшоҳи Рус он гуна чизҳо нестанд, ки баъд аз таъқиб кардани касе ба осонӣ аз вай даст кашанд ва бинобар ин агар имрӯз набошанд, рӯзи дигар бо ягон баҳона дастгир карданашон мумкин аст. хусусан ки ман бо гапи худ сахт истода будам. бинобар ин ман хостам, ки чанд гоҳе дар шаҳр набошам ва бо ёрии яке аз дӯстони худ дар стансияи Қизилтепа дар заводи пахта ба кор даромадам. заводи пахтатозакунии Қизилтепа аз они як бои Бухорӣ буд. дар он ҷо ҳам пахтаҳои худи Хуҷаин завод ва ҳам пахтаҳои чистачӣ, пахтаҷаллоб ҳои дигар тоза карда мешуд. дар он завод аз русҳо, маҳаллиҳо, барбариҳо ва пирсионҳо тахминан 150 кас кор мекард. дар ин миён тоҷикони кӯҳистони қаротегинӣ ҳам бисёр буданд. бинобар зиёд шудани пахта дар соли 1915-16 ва дар ҳавои кушода монда мағор кардани сӯхтани пахта, Хуҷаин маҷбур шуд, ки дар баҳорони соли 1916 боз 50 коргари қаротегиниро аз Фарғона биёрад. коргарони ин ҷоро ғайр аз хуҷаини завод, боз пудратчиҳое ҳам, ки гӯё аз миёнаи худи онҳо баромада буданд, низ истисмор мекарданд. коргарони рус бештарини қисми як хел тахассусдорро ташкил мекарданд, ки онҳо дар зери дасти пудратчӣ набуданд. аммо коргарони тоҷики кӯҳистонӣ, барбариҳо ва пирсионҳо ҳамагӣ дар зери дасти як пудратчӣ буданд. ман дар Бухоро дар шӯъбаи пунбадонаи чигитӣ хуҷаини завод кор мекардам. вазифаи ман пунбадонаҳои Хуҷаинро бо коргарони мошинхона бароварда дар зери айвони завод мерехтанд, мефурӯхтам. харидори пунбадона ду хел буд. хели якум ҷувозронони районҳои атрофи завод буданд, ки ҳар кадоми онҳо аз 2 пуд то 8 пуд пунбадона мегирифтанд. дигаре як лухт харандагон буданд, ки онҳо аз 100 пуд то 500 пуд мегирифтанд ва онҳо ҷаллоб буданд. пунбадона ҳам 4 хел буда, дар ҳар кадоми онҳо нархи алоҳида дошт. ман маҷбур будам, ки ана ҳамин 4 хел пунбадонаро ба 4 хел харидорони майда 2 пуд 4 пуд фурӯхта пулашро гирам.
ва ҳар харидорро бо номаш, бо миқдори моли харидаш, бо нархаш ва маблағи аз он мол гирифташударо дар дафтар нависам. дар саҳву хато дар камомади пунбадона ки аз завод бо тахмини выходи пахта бебаркаш бароварда мерехтанд. ҷавобгар будам. дар пеши ман танҳо як коргар кор мекард. баркаши пунбадона вазифаи ӯ буд. дар рӯзҳое ки харидор камтар бошад, он коргарро ҳам мудири завод ба корҳои дигар кор мефармуд, ки баркашро ҳам худам мекардам. музди хизмати ман аз майдафурӯшӣ дар ҳар як ман 8 пуд 10 тин буда, аз як лухтфурӯшӣ дар ҳар як ман 5 тин буд. дар охири мавсими пахтатозакунӣ кори маро ҳисоб карда диданд, ки аз рӯи тахмини хуҷаин ба ман хеле тавон меафтод, ки қариб нимаи музди хизмати ман мерафт. аммо яке аз писарҳои хуҷаин, ки бо ман ошнои дерина буд, падарашро аз ин талаб боз дошт. лекин аз хизматгорони кӯҳнаи он завод шунидам, ки соли гузашта дар ҳамин завод ба ҷои ман каси дигаре кор карда будааст, ки ҳисоби ман дар тахмини пунбадона аз рӯи баркаш нисбат ба ҳисоби ӯ хеле зиёд будааст. ман таассуротеро, ки дар он завод аз зиндагонии коргарон гирифтам, дар эпизоди заводи Одина ном повести худ додам. Қурбоналӣ ном пудратчии коргарон, ки дар он эпизод ёд мекунам, номи реалии яке аз пудратчиёни коргарон аст. ман дар он завод аз сентябри соли 1915 то охирҳои апрели соли 1916 кор кардам. ман дар муддати ин кори худ ҳафтае як рӯз истироҳат доштам. як рӯз пеш аз истироҳат баъд аз кор бо поезд ба шаҳр мерафтам. шабона дӯстони худро ягон ягон дида, аз онҳо хабарҳои навро мефаҳмидам. рӯзона мехобидам ва шабона боз ҳам ба Қизилтепа бармегаштам. таъқиботи политсияи подшоҳӣ дар зимистон дар шаҳр давом кард. одамони бисёре ҳабс ва кофтуков карда шуданд. коркунони ҷавобгари гумоштаи сиёсии ҳукумати подшоҳӣ дар Бухоро аз он аҳвол ба фоидаи шахсии худ ҳам истифода бурданд. котиби якуми агентии сиёсӣ Шулка одамонеро, ки иқтидори пора додан доштанд, шубҳанок гуфта ба тариқи махфӣ ба худи он одам мефаҳмонд ва баъд аз як маблағ пора додан он кас аз шӯъба мебаромад. Шулка ҳатто бо қозикалони он замон, ки бандаи бедирамхаридаи Амир ва Николаи Ду буд, хат навишта чанд хешовандони ӯро шубҳанок нишон дод. баъд аз он ки қозикалон ба воситаи котиби Шулка ба ӯ пора фиристод, ӯ дуввумбора хати ризомандӣ навишта ба он касоне, ки дар мактуби аввал худи онҳоро шубҳанок нишон дода буд, дар ин хат ба воситаи қозикалон ба онҳо саломи дӯстона гуфт. яке аз наздикони қозикалон, ки ба ман дӯсти наздик ва дар пеши қозикалон барои фаҳмидани хабарҳои махфӣ аз тарафи ҷамъияти маъмур буд, ин воқеаро ба ман хабар дод. қозикалон он хатҳоро ба ӯ додааст, ки сӯзад, аммо ӯ он хатҳоро барои нишон додан ба ман нигоҳ доштааст. ман он хатҳоро, ки тоҷикӣ буд, бо чашмони худ хонда дидам. ба ӯ таъин кардам, ки он хатҳоро нигоҳ дорад, ки рӯзе ба кор меояд. он хатҳо баъд аз революсияи феврал ба Совдепи Қоғон супурда шуд, ки Совдеп ба асоси он хат ба ҳабси Шулка қарор баровард. аммо Шулка аз Қоғон гурехта ба Петроград рафт ва аз он ҳабс халос шуд. ман тобистони соли 1916-ро бештарин ба саёҳат гузаронидам. районҳо ва қишлоқҳои Бухороро ягон ягон гаштам. ба Самарқанд, Хуҷанд ва тарафҳои Фарғона рафтам. дар ин тобистон дар Бухоро таъқибот аз солҳои пеш бештар ва шиддатноктар шуд. хусусан баъд аз шӯриши деҳқонон ба меҳнаткашони Туркистон ба муносибати мардикоргирӣ ба муқобили ҳукумати подшоҳӣ, гирифтугӯри Амир бо политсияи подшоҳӣ боз ҳам зиёдтар гардид. Амир дар ҳар район ва қишлоқҳои калон агентҳои махсус монда мардумро аз гуфтугузор кардан дар бораи шӯриши Туркистон манъи қатъӣ кард. бойҳои калони Бухоро бо аризаи коллективонаи худ ба агенти сиёсии давлати Россия дар Бухоро
ба муносибати шӯриши Туркистон садоқати худро ба подшоҳи Россия маълум карданд. аммо оммаи мардум ба шӯриш ба назари хайрхоҳона нигоҳ мекарданд. ғалабаи шӯришро аз худо металабиданд ва баъд аз торумор шудани шӯриш гурезагони шӯришро дар хонаҳои худ пинҳон мекарданд ва барои гурехта рафтани онҳо ба ҷойҳои дуртар ёрӣ медоданд. ман дар моҳи октябри соли 1916 барои сайёҳат ба Қаршӣ рафтам, ки дар он ҷо хуҷайни собиқи ман Шарифҷон Махдум қозӣ буд ва дар он ҷо қариб 1 моҳ мондам ва қишлоқи Қарширо сайёҳат кардам. аҳволи деҳқонон ва косибонро омӯхтам. дар Қаршӣ касби бофандагӣ хеле ривоҷ дошт. корхонаҳои дасткории бофандагӣ бисёр буданд, ки дар ҳар кадоми онҳо то 100 нафар халифа, шогирд ва бофанда кор мекарданд. дар охирҳои октябр аз Бухоро аз яке наздикони Қозӣ Калон телеграмма гирифтам. мазмуни телеграмма ин буд: ба зудӣ ба Бухоро биёед, шуморо ба мадрасаи Хиёбон мударрис карданд. ман аз телеграмма хеле дар тааҷҷуб мондам. тааҷҷуби аввалини ман дар ин буд, ки маро бе ҳеҷ талаб мударрис карданд. ва ҳолон ки дар шароити он замон барои мударрис шудан солҳои дароз дар такидари Қозӣ Калон ва Хушбегӣ ва ба муллоҳои Калон, ҳатто бойҳои Калон зорӣ ва илтиҷо карда онҳоро барои хулуси матлаб восида намудан дар кор буд. аммо маро ки ҳеҷ изҳори талаб накардам ва ба болои ин дар таҳти таъқиби сиёсӣ ҳастам, мударрис карданд. аҷобати дигарам дар ин буд, ки маро дар мадрасаи Хиёбон мударрис карданд ва ҳоло он ки барои мударрис шудан дар як мадрасаи калони монанди мадрасаи Хиёбон камаш 10 сол дар мадрасаҳои хурд мударрисӣ кардан ва дараҷа ба дараҷа бо 3-4 интиқол ба он мадраса расидан дар кор буд. аммо маро якбора ба он ки аз доираи муллоӣ қариб баромада рафта ва хизматгори завод шуда будам, дар ин мадрасаи Калон мударрис карданд. лекин бо чунон муҳокима худ ба зудӣ аз ин тааҷҷуб баромадам. якум, ҳукумати амир намехост ки ман аз доираи муллоҳо баромада равам, зеро аз доираи муллоҳо баромада рафтани ман аз дасти ӯ тамоман баромада рафтан буд. сар кардани ман касбҳои ғайри муллоиро муқаддимаи аз доираи муллоҳо баромада рафтани ман буд. ӯ хост ки маро якбора дар мадрасаи Калон мударрис карда, на танҳо ҷисман, ҳатто қалбан ҳам дар дасти худ нигоҳ дорад. ба ибораи дигар, ӯ мехост ки маро харида гирад, чунки дар миёнаи омма нуфузи калон пайдо карда будам. дуюм, ҳарчанд ман ба ҳаракатҳои коргарӣ алоқа надоштам, ҳатто дар маънии сиёсӣ ва революсионӣ чӣ будани ин ҳаракатро намефаҳмидам, полисияи махфии подшоҳӣ ва агентии давлатии мутлақи рус ба ман чунон ки ҳастам нигоҳ намекарданд. онҳо ки аз сояи худ метарсиданд ва дар шубҳа буданд дар завод дар байни коргарон будани маро барои худ хатар мешуморданд. ман ин маъниро баъд аз революсия фаҳмидам. ба ин мулоҳиза аҷаб нест ки онҳо, яъне полисияи махфӣ ва агенти сиёсии подшоҳ, ба ҳукумати амир ишора карда бошанд ки маро дар доираи муллоҳо нигоҳ доранд ва амир ҳам дар ҳаққи ман ин тадбирро карда бошад. хулоса, бо кадом сабабе ки бошад, ман мударрис шуда будам. Бухоро омадам. ярлиқ фармони ҳукуматро дар бораи мударрисони худ гирифтам. ба мадрасае ки мударрис шуда будам рафтам. дар он ҷо 100 танга харҷ карда як зиёфати сиргӯшту равған ташкил кардам. калонон ва оммаи аҳолии он мадрасаро зиёфат кардам ва дар охири зиёфат бо калонони мадраса гуфтам: ҳарчанд ҷаноби олӣ маро дар ин мадраса мударрис карданд, аммо ман аз уҳдаи ин кор намебарам. ман одами савдои мизоҷ мебошам ва хафакон дорам. аз уҳдаи дарсгӯӣ намебарам. лекин рад кардани ин марҳамат як нав беодобӣ бар ин мешуд. бинобар ин то кӯҳна шудани ин марҳамат, ман ба ном дар мадрасаи шумо мударрис мебошам ва ҳар пуле ки дар саҳми мударрисӣ ояд, ба шумоён ва ба аҳолии он ҷо харҷ мекунам. шумоҳо маро аз ин кор бахшетон. баъд аз чанд гоҳ диданд ки ман лоиқи ин мансаб нестам, дар ҷои ман ягон киси муносибро хоҳанд насб кард. ба калонон ин илтимоси ман бисёр маъқул шуд, чунки онҳо то таъин шудани одами дигар дар ҷои ман ҳаққи мударрисиро тамоман мехӯрданд.
ман бошам дар ҳуҷраи худ дар мадрасаи кӯкалтош нишаста дар корҳои оддии худ машғул шудам. аз моҳи январи соли 1917 сар карда газетаҳои рус ба муқобили ҳукумати подшоҳӣ кушоду равшан навиштан гирифтанд. ҳатто новое время бар ин газетаҳои сиёҳ ҳам ҳукумати подшоҳиро таъқиб мекарданд. дар думаи давлатӣ на танҳо фраксияҳои оппозитсионӣ, ҳатто кучков бар ин чорнасодҳо ҳам ба қобили зиндагӣ набудани ҳукумати мутлақи Николаи ду иқрор мекарданд. дар ҳамаи ин дар Бухоро рӯйрост газета хондан ва аз рафти кори ҳукумати мутлақа гап задан мамнӯъ буд. дер накашид ки феврал ҳам расида гузашт. дар Россия революсия шуд. аҳолии Бухоро ҳанӯз бехабар буданд. агар касе аз куҷо бошад ин хабарро шунида ба касе мегуфт, албатта пичир ва гӯшакӣ мекарданд. танҳо дар 4 март, яъне баъд аз омадани газетаҳое ки аз сарнагун шудани ҳукумати мутлақа ва худи подшоҳ хабар медоданд, агентии сиёсӣ расман хабар дод ки подшоҳ аз тахт ба ихтиёри худ фуромад. яке аз коркунони масъули агентӣ бо як ошнои худ гуфта буд ки мартабаи мо пештар паст буд, мо агенти сиёсӣ будем, акнун мартабаи мо баланд шуд, мо резидент шудем. вақте ки сарнагун шудани ҳукумати мутлақа расман эълон шуд, дар Қоғон ва дар таҳти дарвозаҳои шаҳри Бухоро намоишҳо, митингҳо шудан гирифт. танҳо аҳолии Бухоро аз иштирок кардан ба ин гуна митинг ва намоишҳо маҳрум буданд. дар Қоғон ва дар таҳти дарвозаи шаҳр дар вокзалча доимо агентҳо ва одамони қушбегӣ мегаштанд. агар яке ё чанд кас аз аҳолии Бухоро ба митинг ва намоиш наздик мешуданд, онҳоро дур мекарданд. агар ягон одами маълум ва босавод ба манъи онҳо гӯш накунад ва ба митинг ё намоиш иштирок кунад, номи ӯро навишта гирифта ба қушбегӣ ва қозикалон медоданд. инҳо он одамро ҷиғ зада бурда меогоҳониданд ки ба ин гуна корҳо иштирок накунад. дар байни аҳолии Бухоро як навъ ҳаракат сар шуд, аммо талаби ин ҳаракат бисёр хурд буд. ин як ислоҳоти дар бори амир ва ба ягон тартиб андохтани режими амирӣ буд. ислоҳи мактабҳо, ислоҳи мадрасаҳо, ислоҳи андозҳои заминӣ ва монанди инҳо буд. ин талабҳо талабҳои нав набуда, масъалаи ислоҳот ҳам масъалаи нав набуд. масъалаи ислоҳотро пеш аз ҷанги ҷаҳон ҳам дар ҳар сари чанд гоҳ матбуоти Россия мебардоштанд. агентии сиёсии ҳукумати подшоҳӣ ба ин ислоҳот роҳбарӣ карданӣ мешуд. ҳамин ки амир онҳоро аз пора сер кард, боз ин масъала мехобид. баъд аз революсияи феврал дар соли ҳаракати ислоҳотталабӣ мисли Фитрат ва Усмонхӯҷа ҷадидоне гузаштанд ки онҳо дар Туркия хонда омада ташвиқоти пантуркистӣ мекарданд. онҳо на танҳо дар байни худ, балки ба мардуми шаҳри Бухоро ҳам ки бештарини онҳо забони ӯзбекиро намедонистанд, бо забони туркии усмонӣ гап мезаданд. бо эълон шудани революсияи феврал онҳо дар талаби ислоҳот афтоданд, аммо дар ин талаб ягон такягоҳе надоштанд, чунки онҳо дар хусуси ислоҳот на дар байни аҳолии қишлоқ ва на дар байни аҳолии шаҳр ҳеҷ ташвиқот набурда буданд ва баъд аз революсияи феврал ҳам дар пайи ин гуна ташвиқот нашуданд. ҳатто дар ин хусус ягон программаи навиштае ҳам надоштанд ва нанавиштанд ҳам. танҳо каси бисёреро ки дар атрофи худ ғун карда мо ислоҳот талаб мекунем мегуфтанд, номи ин тӯдаро ҷамъияти махфӣ номида буданд ва ҳол он ки дар он тӯда на танҳо тамошобинон, балки қисми куллиро одамон ва агентҳои рӯйрости ҳукумати амир ва фарзандони калони дарбори амир ташкил мекарданд, ки ҳар гуна ислоҳот ба манфиати онҳо зарар дошт. ҷадидон, ислоҳотталабон ва ҳукумати муваффақата ба Петроград ариза фиристоданд ки амирро фармояд ки ӯ барои онҳо ислоҳот карда диҳад ва ҳамчунин як ариза ба губернатори Туркистон Куропаткин ҳам фиристоданд. Фитрат ва Усмонхӯҷаро ба Оренбург фиристоданд ки аз қазоқони пантуркист ёрмандӣ талаб кунанд. кори амалии якуми ҷадидони ислоҳотталаб иборат аз ҳамин буд. аммо ҷамъияти махфии мо чӣ кор кард? бо афсӯс иқрор кардан дар кор аст ки ӯ ҳам ҳеҷ кор карда натавонист. баъд аз эълон шудани революсияи феврал ҷамъияти мо 3 бор ғун шуд. ин 3 бор ҳам тамоман бо ҷанҷол гузашт. ман таклиф кардам ки ҷамъият дар
ҳолати махфигӣ истад, аммо мувофиқи талаби ҳозира программае сохта дар бисёр кардани аъзо кӯшиш карданд. лекин мисли пеш боз ҳам аъзоҳоро санҷида гирифтан дар кор аст. аъзони ҷамъият бояд дар ҳамаи ҳаракатҳои рӯйрост ва нимрӯйрост иштирок кунанд, аммо хати ҳаракати худро аз ҷамъият гиранд ва дар гузаронидани ин фикр ва хати ҳаракат ба дигарон кӯшиш кунанд. дигарон дигар ранг таклиф мекарданд. модом ки дар Россия революсия шуд, ҷамъияти махфӣ ҳеҷ даркорӣ надорад. мо ҷамъияти худро барҳам дода аз пайи онҳое ки хонда омаданд меравем. дар тарафи ман танҳо додарам Сироҷиддин дар соли 1918 аз тарафи амир кушта шуд. ҳомид хуҷаи меҳрӣ ин ҳам дар соли 1918 аз тарафи амир кушта шуд ва мирзо Назрулло дар соли 1917 дар қатори ман дастгир шуда дар як хона бо ман ҳабс гардид ва бо ман дар як ҷо 75 чӯб зада шуда дар рӯзи саввум бо зарбаи ин чӯбҳо дар беморхона мурд. баъд аз 3 рӯза ҷанҷол оқибат ман маҷбур шудам ки таклифи худро дигар кунам. ҷамъият баста нашавад, фақат муваффақатан аз кор боз истад. аъзоёни ҷамъият аз пушти ҳар кас раванд, ихтиёр доранд, валекин ҳар гоҳ ки ба ҳаракати рӯйрост ё нимрӯйрост роҳ намонад, ҷамъият ба ҳайати кӯҳнааш ба кор медарояд ва ба шароит нигоҳ накарда программае қабул намуда ба кор медарояд ва ҳар касеро ки муносибат бинад ба ҷамъият ҷалб мекунад. ин таклиф қабул шуд, бе он ки аъзо ва корҳои то он вақт кардаи ҷамъият эълон карда шавад. вай аз кор боз истод. ғайр аз ман, ҳомид хуҷа, мирзо Назрулло ва додарам ҳамагӣ аз паси фитрат ва ёрони ӯ рафтанд. ман бошам ба онҳо алоқаи ғайрирасмӣ мекардам ва кӯшиш мекардам ки онҳоро ягон дида ба роҳи дурусти самарадоре андозам. ҳеҷ набошад ба онҳо фаҳмонам ки агентҳои амир ва ҳукумат ва дигар провокаторҳо дар пеши худ роҳ надиҳанд. аммо фоидае набахшид, чунки худи онҳо роҳбарон провокатор буданд ва одамони кӯчагиро саргардон мекарданд. ман масъалаи дар байни деҳқонон ташвиқот бурданро дар пеши онҳо мондам ва модом ки як қисми ислоҳоти андози замин аст, дар ин бора деҳқононро тайёр кардан дар кор аст, гуфтам. мо ба воситаи ҳукумати муваффақата амирро маҷбур мекунем ки ӯ бо мо ислоҳот диҳад. вақте ки ислоҳот дод, деҳқон ки ин ислоҳот барои ӯ фоида дорад, албатта не нахоҳад гуфт. гуфта ба ман ҷавоб доданд. шахсан худам як бор барои аҳволфаҳмӣ ба қишлоқ баромадам ва то Вобканд, ки аз шаҳр 24 километр аст, рафтам ва дар дили деҳқонони гуногун дар қишлоқҳои гуногун чанг андохта дидам. аммо он деҳқононе набуданд ки ман дар байни онҳо дар соли 1916 ва пештар аз он будам ва дар бораи зулми амир ба онҳо суҳбат мекардам. онҳо бо суханҳои ман аз зиндагонии худ мисолҳо оварда гирья мекарданд. акнун он деҳқонҳо нест шуда буданд. дар ҷои онҳо деҳқонони мутаассиб пайдо шуда буданд, ки ҳар кори амирро мувофиқи шарт ва ислоҳот талабонро кофир медонистанд. чунки бо сар шудани революсияи феврал, ҳукумати амир ва тарафдорони ӯ ба воситаи муллоҳо деҳқонони бесаводро аз номи дину шариат ба муқобили ҳар гуна ислоҳот ва ислоҳотталабон тайёр карда буданд. деҳқонони бой, арбоб ва оқсақолон ки чӣ будани ислоҳотро мефаҳмиданд, ба худашон зарар доштани ислоҳотро ҳам мефаҳмиданд ва онҳо ба худии худ тарафдори ҳаракати худсаронаи амир муқобили ҳар гуна ислоҳот ва ислоҳотталабон буданд ва онҳо ҳам кӯшиш мекарданд ки оммаи деҳқонро ба муқобили ислоҳот хезонанд. ман ин сайёҳати худро бефоида ёфта аз Вобканд боз ба шаҳр баргаштам. ман дар он вақтҳо аз ҳаракати коргарони Русия бо маънои сиёсияш ҳеҷ хабар надоштам. худам маълумоти сиёсии революсионӣ надоштам. аз тарафи ягон ташкилоти революсионӣ, лоақал аз ягон шахси революсионер тарбия ва роҳбарӣ нагирифта будам. бинобар чӣ кор карданамро надониста як дараҷа ҳайрон ва саргардон будам. аризае ба ҳукумати муваффақата фиристодаи ислоҳотталабон бенатиҷа нарафт. рӯзе ба номи агентии сиёсии давлати Русия ва ба номи амир як телеграмма омад. мазмуни телеграмма тахминан ин тавр буд: аҳолии Бухоро ислоҳот талаб мекарданд. талабашон дар доираи ризои ҷаноби олӣ қаноат кунонда шавад. ҳамаи мазмуни ин телеграммаро
аз касе ки ҳам бо Хушбегӣ ва ҳам консулхона алоқа дошт шунида будам. баъд аз омадани ин телеграмма дар миёнаи мардум мишмиш овоза шуд ки амир ислоҳот мекардааст, аммо касе намедонист ки амир дар чӣ доира ва чӣ андоза ислоҳот мекунад. аммо ҳамин қадар маълум буд ки рафту омади коркунони масъули агентӣ ва худи агентии сиёсӣ Миллер ба пеши амир бисёртар шуд. ҳатто онҳо баъзе шаб тамоман дар шаҳр монда дар яке аз ҳавлиҳои амир мехобиданд. ба касоне ки ба роҳбарони ислоҳотталабоне ки ба Петроград ба ҳукумати муваффақата дар бораи ислоҳот ариза фиристода буданд, на Хушбегӣ ва на агенти сиёсӣ, на расмӣ ва на ғайрирасмӣ чизе дар бораи ислоҳот намегуфтанд. танҳо як бор раиси агентии сиёсӣ Миллер 2-3 нафар роҳбарони ислоҳотталабонро ба ҳузури худ даъват кард. ман дар он миён набудам ва аз онҳо талабҳояшонро пурсид. онҳо аз ислоҳоти мактаб ва мадраса сар карда то ислоҳоти дигар ягон гуфта доданд. Миллер дар ҷавоб барои ислоҳоти мактаб ва мадраса ҳанӯз барвақт аст. муллоҳои калон муқобиланд. дигар корҳо бошад, бо марҳамати ҷаноби олӣ хуб хоҳад шуд, гуфт. дар паси ҳамин мусоҳиба Миллер ва мухбирони матбуот хабар дод: ҷаноби олӣ амири Бухоро ислоҳоти васеъ мекунанд. лоиҳаи фармони ислоҳот аз тарафи агентӣ дар тайёр шуда буданд. мазмуни он фармон даҳонакӣ ба кӯчаҳо паҳн мешуд. ҳама умедвори ислоҳот буданд. таҳияе ки ҳукумати амир дар ин бора дид, қози Калон ва раиси Бухороро ки дар ислоҳот рӯйрост муқобил буданд, аз кор баровард. дар ҷои онҳо қози Шарифҷонро, қози Калон ва Абдусамадхоҷаро раис кард, ки инҳо ба ислоҳот як дараҷа тарафдор буданд. Хушбегӣ дар вақти ба инҳо фармони мансабро супурданд, гуфт ки ба ҷаноби олӣ пешкаши шукрона фиристоданд ва бо калонҳо муборакбодӣ додан барои муборакбодӣ додан бар ин одатҳои кӯҳна тарк карда шавад, чунки ин корҳо бо фармони ислоҳоти ҷаноби олӣ манъ карда шудааст. ҳоло фармон эълон нашуда буд. баъд аз якчанд рӯз боз ҳамин Хушбегӣ ба ҳамин қози Калон хат кард ки пешкаши шукрона ба ҷаноби олӣ фиристода шавад. бо ислоҳотталабон наздикӣ накунед. раисро ҳам фаҳмонед ки худро аз ин гуна корҳо нигоҳдорӣ кунад. ин мактубро ман дар хонаи Шарифҷон Махдум, ки хуҷаини собиқи ман буд, бо чашмони худ хондам. ин мактуб бо равшанӣ ва ошкорӣ нишон медод ки ҳукумати амир аз нияти ислоҳот баргаштааст. ман дар ин бора боз ба таҳлука афтодам. дар натиҷа фаҳмидам ки Хушбегӣ ба касе ки ӯ наздик ва дар боби ислоҳот машваратчии ӯ будааст, гуфтааст: акнун фармони ислоҳотро нашр накунем ҳам мешавад, чунки ба воситаи консулхона агентии сиёсӣ дар Петроград 3 миллион сум харҷ кардем. дар натиҷа аз Клем телеграмма гирифтем ки ҳукумати муваффақата ислоҳот кардан ё накарданро тамоман ба ихтиёри ҷаноби олӣ вогузоштааст. Клем касе буд ки дар вақти ҳукумати мутлақа корҳои Осиёи миёнаро идора мекард ва дар вақти ҳукумати муваффақата ҳам айнан дар ҳамон мансаби худ буд. ин воқеаро ман ба роҳбари ислоҳотталабон, калонони ҷадидон хабар додам ва ба овозаи ислоҳоти амир, ҳатто агар фармон барорад ҳам, ба он гуна фармони провокаторӣ бовар накарданро ва барои ба даст даровардани мақсад чораҳои ҷиддитар диданро, ташкилотро махфӣ карда, аҳолиро барои талаби ислоҳот ҳозир карданро талаб карданд. аммо онҳо ин маслиҳатҳоро нашуниданд ва шунидан ҳам намехостанд. онҳо фақат барои дар рӯзи эълони фармони ислоҳот ба намоиши шодиёна кардан ва ба амир арзи ташаккур намудан тайёрӣ медиданд. барои ин кор байрақҳои бахмал тайёр карда ва дар онҳо бо калобатӯи бо риштаи тиллоӣ «Зинда бод амири ҳурриятпарвар, амир Олимхон» ва монанди ин гуна шиорҳоро менавиштанд. ин буд тайёрии муҳимми онҳо дар бобати ислоҳот. охири рӯз эълони фармони ислоҳот даррасид. 6 апрели соли 1917 бо ҳисоби кӯҳна рӯзи панҷшанбе одамони Хушбегӣ ба қози Калон раиси Бухоро, ба саркардаҳои Калон, ба муллоҳои Калон ва ба 40 нафар аз бойҳои Калон хабар доданд ки рӯзи ҷумъа 7 апрел соати 10 дар арки олӣ ҳозир шаванд. ин таклиф даҳонакӣ буд. сабаби даъват ҳам маълум карда намешуд, аммо мардум мегуфтанд ки фармони ислоҳот эълон карда мешавад. даъватшудагон дар соати муайян дар арк ғун шуданд. амир ҳам дар он маҷлис иштирок кард.
бо ишорати хушбегӣ қозӣ калон фармонро хонд. дигар ҳеҷ нутқе ба гапе нашуд. бо ҳамин маросими эълони фармон тамом шуд. одамони амир чанд нусхаи он фармонро ба регистон бароварда дар байни одамони ғуншуда ҳаво доданд. фармонро хондем. мурда кирои гиристан намекард. фармон ба ҳарфи арабӣ дар забони тоҷикӣ дар матбаи сангин дастӣ чоп карда шудагӣ буд. хулосаи мазмуни он ин буд ки амир дарбори худро ислоҳ мекунад, барои коркунони ҳукумат моҳона таъин мекунад, ҳукуматдорон ҳаракати худсарона намекунанд, закот, хироҷ ва дигар андозҳо ба тартиби муайян андохта мешавад, инъом, эҳсон ва пешкашҳои дарборӣ барҳам дода мешаванд. дар бухоро як матбаа кушода мешавад. аз мардуми доно ва соҳиби дониши бухоро дар пеши ҳукумат як маҷлиси машваратӣ таъин карда мешавад, хазинаи ҳукуматӣ муайян карда, харҷу дахл ба ҳисоб гирифта мешавад. вассалом. ин мазмун дар як саҳифаи калон бо иборатҳои каснофаҳм навишта шуда буд ва дар чанд ҷои он фармон такрор мешуд. ислоҳот ва табаддулоти идораҳои ҳукуматии мо бар вафқи шаръи шариф шуда. худи ҳамин қайд нишон медод ки ҳеҷ кор нахоҳад шуд ва ҳар талабе ки ислоҳотхоҳон ба майдон андозанд ба баҳонаи ин ки мувофиқи шаръи шариф нест рад хоҳад шуд. аммо оммаи ислоҳотхоҳон ин нуқтаро намефаҳмиданд ва роҳбарони онҳо ҷадидон бошанд ин бахшиши амирро қабул карда бо роҳи провокатсия барои арзи ташаккур ба амир тайёрӣ медиданд. зотан байрақҳоеро ки дар онҳо шиорҳои зиндабод амири ҳурриятпарвар амир Олимхон, зиндабод амири озодихоҳ навиштагӣ шуда буд, пештар тайёр карда монда буданд. дар рӯзи нашри фармон 7 апрел ба ҳисоби кӯҳна рӯзи ҷумъаи соли 1917 роҳбарони ҷадидон дар кӯчаҳо митинг ташкил карда фармонро шарҳ дода дар ҳар сухан ба амир изҳори ташаккур карданд. аммо бо ин қаноат накарда дар рӯзи шанбе 8 апрел намоиши шодиёна ва шукрона ташкил карданӣ шуданд. барои тайёрӣ ба ин кор соати 5 рӯзи ҳафтум бегоҳӣ дар як ҳавлӣ ғун шуданд. дар он маҷлис ман ҳам иштирок кардам. дар он ҷо тамошобинҳо ва агентҳои махфии амир ҳам хеле буданд. масъалаҳои намоиши шодиёна ва шукрона ба маҷлис гузошта шуд. ман ба ин кор сахт муқобил истодам ва гуфтам: аввал он ки ин фармон ба ташаккур намеарзад, дуввум ин ки намоиши шуморо баҳона карда ҳукумат аксулҳаракат мехезонад ва фармонро аз миён бардошта масъулияти иҷро нашудани онро ба гардани намоишиён бор мекунад. дар бораи ин плани амир аз ҳукумати ӯ дар ман маълумот буд. аммо ин фикри ман аз тарафи роҳбарони ҷадидон рад шуд ва дар тарафи ман 3 ё 4 нафар монданд. роҳбарони ҷадидон қарор доданд ки ба Миллер, ба агенти сиёсии ҳукумати муваффақатӣ вакил фиристода барои намоиш аз ӯ рухсат гиранд ва ҳам ба воситаи ӯ аз ҳукумати амир дастаи мусиқичиёни ҳарбии давлатии амирро талабида гирифта намоиши шодиёна ва шукронаро боз ҳам тантананок гузаронанд. ман шабона якчанд дӯстони гапфаҳми худро ки онҳо бо роҳбарони намоишиёни наздик буданд ғун карда дар бораи манъи намоиши шукрона ташвиқот кардам. ба плани амир муллоён ва ҳукуматро аз рӯи маълумоти дурусте ки ба ман расида буд фаҳмондам. онҳо розӣ шуданд ки ба намоиш роҳ надиҳанд. пагоҳи рӯзи шанбе 8 апрел дар пассажи Бухоро дар пеши магазини ширкати ҷадидон ки ҷои ғуншавии онҳо буд рафтам. одам бисёр буд. ҳама бо шавқу завқ ба намоиш тайёрӣ медиданд. ба бойроқҳои бахмалии шиори ташаккур бо ҳарфи тиллоӣ навишта шуда дар даруни магазин буд, аммо роҳбарон набуданд. ман ба ҳуҷраи худ баргашта омадам ва ба як касе ки бо ман дӯст буда ба роҳбари намоишиён наздик буд хат навишта таклифи қатъӣ кардам ки ба намоиш набарояд вагарна онҳо ҷавобгар хоҳанд шуд. ин хатро ба дасти яке аз шогирдони худ дода ба маркази намоишиён фиристодам ва ба ӯ таъин кардам ки намоиш сар шавад ба ман хабар диҳад. мақсади ман аз ин таъин бо сар шудани намоиш аз шаҳр баромада дар ҷои пинҳон шудан буд, зеро ман медонистам ки аксулҳаракат хезонда маро дастгир хоҳанд кард. аммо ин қосиди ман баргашта наёмад ва баъд аз 1 соат дар кӯча овози по бисёр шуд. аз тиреза нигоҳ кардам. муллоҳо бо калтак ва теша ба ҳар сӯ медавиданд.
одамони ҳукумат мусаллаҳона асп медавонданд. аз даруни мадраса фарёд баромад. гӯш додам. муллоҳо во шариато гӯён фарёд мекарданд. баъд аз 1 соати дигар қосиди ман аз тарафи кӯча тирезаро кӯфта ба ман хабар дод ки намоиш сар шудааст. аксулҳаракат хестааст. дӯконҳоро бастанд. одамони амир баъзе ба намоиш иштирок кардагонро дастгир карда ҳабс карда истоданд. роҳбарони намоишиён пароканда шуда гурехтанд ва аз онҳо касе ба даст наафтодааст илло 3 нафар, ки онҳоро роҳбарон барои талаб карда гирифта овардани музикаҳои ҳарбӣ ба дарбори амир фиристода буданд. аммо барои ман роҳи гурез баста буд. кӯча ва рӯи мадраса аз аксулҳаракатчиён пур буд. овози во шариато то рафт баланд мешуд. агар маро медиданд, онҳо бо ҳуҷуми ом зада мекуштанд. шаб шуд. ман дар торикӣ аз мадраса баромада ба хонаи яке аз дӯстонам, ки писарони ӯ ба ман шогирд буданд, рафтам ва аз ӯ аҳвол пурсидам. ӯ гуфт: ман ба муллоҳо ҳамроҳ шуда ба арк баромадам. барои дастгир карда ҷазо додан як рӯйхат карданд. дар аввали он рӯйхат номи шумо ҳаст. ман писарон ва додарони худамро, ки бо шумо шогирданд, дар ҷое пинҳон кардам ва агар хоста бошед, шуморо ҳам пинҳон мекунам. аммо ман қабул накарда ба ҳуҷраи худ омадам ва дар дили худ гуфтам, ки ҳар чӣ шавад, дар ҳуҷраи худ шавам ва барои ман хонаҳои мардум зери по шуда то роҷ набинанд. шабро бо интизори дастгиршавӣ гузаронидам. пеш аз равшан шудани рӯз шустушӯ карда дари ҳуҷраро аз дарун бастам. ҳанӯз офтоб набаромада буд, ки аз даруни мадраса овози поҳои мӯъзадор шунида шуд. оиндагон ба дари ҳуҷраи ман расида дарро сахт гуфтанд. ман садо набаровардам. аммо ҳамсоя ҳуҷраи ман, ки як муллои намангонӣ буд ва ҳоҷӣ ҳам буд, аз ҳуҷрааш баромада ба онҳо хабар дод, ки ман дар ҳуҷраам ҳастам ва шаби дароз маҷлис карда ба муқобили ҷаноби олӣ қарорҳо доданд. гуфта як иловаи дурӯғ ҳам кард. ва ҳол он ки имшаб ба ҳуҷраи ман касе наёмада буд. ояндагон ба дари ҳуҷра қаровул монда аз тарафи кӯча ба пеши тиреза омада, тирезаро шикаста маро кашола карда ба кӯча фароварданд. тиреза аз кӯча ба қадри як қади одам баланд буд, ки аз он ҷо ба зер афтодам. ман дар умри худ яроқ набардошта будам. яроқ ҳам надоштам ва яроқ корфармоиро ҳам намедонистам. дар он вақт аз ин кори худ пушаймон хӯрдам. агар ман яроқ медоштам, чанде аз он сагонро кушта баъд аз он ба даст меафтодам. дар кӯча дар ҷое ки ғалтида будам, маро бо мӯзаҳошон заданд ва баъд аз он ба фойтун бор карданд. дар рӯ ба рӯи ман як одами қушбегӣ ва дар паҳлӯям ҳам яке аз онҳо менишаст. онҳо дар дасти худ тапонча доштанд ва бо дасти бетапончаашон ба сару рӯи ман мушткорӣ карда мезаданд. як муште ки аз онҳо ба биниам хӯрда хун омад ва ба ҷомаҳои шоҳии онҳо пош хӯрда доғдор кард. онҳо: чаро ҷомаи маро хунолуд кардӣ? гӯён маро боз ҳам сахттар задан гирифтанд. маро ба регистон оварда аз фойтун фуроварданд. дар регистон сарбозони пиёдаи амир дутарафа кашида меистоданд. муллоҳо хамиртуруши фасодро оварданд. гӯён фарёд мекашиданд. маро аз байни сафи сарбозон гузаронда ба арк бароварданд. дар роҳрави арк то пеши масҷиди ҷомеъ амалдорони амир бо либосҳои расмӣ саф кашида меистоданд. дар вақти маро аз пеши онҳо гузаронданд, бештарини онҳо ба ман наздик омада бо сарам якмуштӣ мезаданд. ман тамоман беҳол шуда будам, аммо одамони қушбегӣ гӯё ки ҷуволро кашола карда мебурда бошанд, маро мебурданд. аз саизхонаи амирсултон ном зинбардори амир баромада ба сарам чунон якмушти сахт зад, ки дигар худро надонистам ва як вақт чашмамро кушодам, ки маро дар рӯ ба рӯи қушбегӣ шинонданд ва вакилони муллоён ҳам дар он ҷо ҳозиранд. қушбегӣ чизе напурсида барои ба ҳабс фармон дод. маро аз пеши ӯ бароварда такрор ба тарафи роҳрави арк, ки обхона ном ҳабсхона дар он ҷо буд, бурдан гирифтанд. дар пеши ҳавлии қушбегӣ аз пеши мо Тӯрақулудайчӣ, вазири ташрифот, баромад ва ба одамони қушбегӣ зада баретон гуфт. зотан одамони қушбегӣ дар задани ман ҳеҷ як кӯтоҳӣ намекарданд. баъд аз ин фармон боз ҳам сахттар задан гирифтанд. маро ба дари обхона расонданд.
зиндонбон дарро кушод ва дар вақте ки маро ба он ҷо медароварданд, дар он ҷо як одами қушбегӣ, як бачаи 4-5 солаи ӯро бардошта меистод. худаш маро як мушт зад ва он бачаам ба мушти нозуки худ маро зад. лекин аз ҳамаи муштҳо ин мушти як бачаи 4 сола ба ман бисёртар таъсир кард. зеро ин нишон медод ки танҳо калонони арбоби ҳукумат, ҳатто бачагони хурдсоли онҳо ҳам дар маҳв кардани мо миён бастанд. маро дар обхона ҳаво доданд. вусъати обхона аз 4 оршини мураббаъ зиёд набуд, аммо дар он ҷо одамони маҳбус чунон бисёр буданд ки қариб болои ҳам менишастанд. як қисми онҳо 7 сол боз дар он ҷо монда буданд. як маҳбуси 7 сола буд ки 2 сол боз чашмаш аз дидан боз монда будааст. дар он хона ҷои рӯшноидароӣ набуд. дари даромадаш як оршинӣ буда, вай ҳам аз таки долони торики арк кушода мешуд ва ҳамеша қуфл буд. дар як гӯшаи ин хонача як роҳрафчаи пешбаста буд ва маҳбусон аз зери шифти он ба тарафи регистон як сӯрохча кушоданд, ки аз он ҷо регистонро тамошо мекарданд. ман таҳсилоти обхона, ном ҳабсхонаи амир ва ҳаёти маҳбусони он ҷоро дар дохунда ном романи худ тасвир кардам. дар обхона ба ғайр аз куртаву лозимӣ тамоми либосҳои маро кашиданд ва дар он хонаи сангини торики ҳеҷ офтоб надида, баъд аз он ҳамла шаттаю шаллоқи ваҳшиёнаи баданам, чунон ки дар яхоб ғӯтонда шуда бошад, меларзид. баъд аз ягон соат аз рафиқони ман Мирзо Назрулло номеро оварда ба обхона андохтанд. ӯро чунон зада буданд ки маҷоли ҷунбидан надошт. аз паси ӯ як ҷавони 14-15 соларо оварданд. ин ҷавонро ҳам зада буданд. бар болои ин ба як гӯшаш як мехи оҳанин халонданд, ки аз он ҷо хун мерафт. як вақт ман ва Мирзо Назруллоро тани ба курта аз ҳабсхона бароварданд. аз долони арк то дарвоза ва рӯи тахтапул бо амалдорони амир ва муллоёни калон пур буд. қушбеги Мирзо Насрулло бо либосҳои расмӣ бар болои остонаи дарвозаи арк рост меистод ва дар дасташ як хат буд. ӯ бо дидани ман ба хат як чашм андохт ва ба амалдорон нигоҳ карда: «Айни ҳамин аст?» гуфта пурсид. «Айни ҳамин аст», гӯён ҳамаи амалдорон ва муллоён фарёд бароварданд. аммо аз қатори одамон як овоз баромад. соҳиби овоз мегуфт: «Ин айни нест». ман ба тарафи овоздиҳанда нигоҳ кардам. ин яке аз дуторнавозони Бухоро буда бо ман шинос буд ва дар вақтҳои охир ба доми амир афтода буд ва дар қатори ходимони дарбор рост меистод. ӯ гирья мекард. хайрият ки ягон амалдор ин сухани ӯро фарқ накард, вагарна ӯ ҳам дар қатори ман ҷазо медид. дар рӯи тахтапул маро ба пушти як одами кӯтоҳқади ғалча доданд. ӯ маро бар пушти худ бардошта хам шуда истод. ду дасти маро аз гардани ӯ фароварда як одам маҳкам нигоҳ дошт ва ду поямро аз байни ду пои ӯ гузаронида як одами дигар нигоҳ дошт. куртаи маро печонда ба сарам оварданд. дар он ҷо 50-60 дона чӯби илғаи якунимаршинӣ меистод, ки ҳар кадоми онҳо ба қадри нарангушти по ғафсӣ дошт. бо як ишорати хушбегӣ ду мири ғазаб аз он чӯбҳо 2 донаро ба даст гирифтанд ва ба ду тарафи ман гузаштанд. чашми ман ба чашми хушбегӣ афтод, ки ба ӯ теғ кашида нигоҳ кардам. ӯ ба ин нигоҳи ман тоб наоварда чашмашро ба дигар тараф андохт. мири ғазабон аз ду тараф як-ду гӯён задан гирифтанд. онҳо мисли оҳангарон, ки ба навбат як оҳанро бо хоиск мекӯбанд, яке чӯбашро мебардошт ва дигаре ба ҷои ӯ мезад. ба ҳамин тариқа аз буни гардан то поини миёнам чӯбкорӣ мекарданд. аз баданам хун пош мехӯрд. порчаҳои гӯшт ва пӯст ба ҳар тараф мепариданд. дард тоқатфарсо буд. аммо ба ман дар он вақт чунон қувват ва тоқатӣ рӯй дод, ки аз вой гуфтан ва гирья кардан ба пеши он золимони ваҳшии палид ор мекардам ва мардонавор ба амалдорон нигоҳ мекардам. дар вақте ки маро чӯб мезаданд, муллоён ва амалдорон ҳам, ки ба ман наздик истода буданд,
ба сару рӯям бо мушташон мезаданд. як вақт садои 75 гуфтани яке аз мириғазабон шунида шуд. ин ададе буд ки дараҷаи болои ҷазои чӯбии амир ба ин адад мерасид. бо иштироки хушбегӣ мириғазабон аз чӯбзанӣ боз истоданд. ман тартиби 75 чӯбзании амирро дар қисми аввали романи ғуломони худ тасвир кардам. маро аз пушти он кас фуроварданд. ба ман қуввати рост истодан ва пой мондан набуд. зиндонбонон аз бағалам гирифта маро бозгашт ба обхона бурданд ва дар он ҷо ҳаво доданд. маҳбусони кӯҳна як бурёеро ки бар рӯи ӯ менишастанд холӣ карда маро ба рӯи вай пуштнокӣ хобонданд ва дар зери сарам ду хишти пухтаро ба ҷои болиш гузоштанд. аз баданам хун мерафт. даруну беруни баданам мисли ин ки дар вай мехи тафсонро мекӯфта бошанд хала зада месӯхт. дар аснои ин сӯзиши пурозор чунон ки маро дар зери ях хобонда бошанд меларзидам ва дандонҳоям бо ҳам хӯрда садои шақарос мебароварданд. бурёе ки маро ба рӯи вай хобонда буданд ба ақидаи маҳбусони кӯҳнаи таҷрибакор ягона давои 75 чӯб задашудагон буд. агар ҷои ҷароҳатшудаи маҷрӯҳро ба бурё зер накунонанд фасод карда мекуштааст. аммо он бурё азбаски пушти маҷрӯҳи даҳҳо 75 чӯб хӯрдагонро дидааст, мисли тахтаи қассобӣ пур аз парчаҳои хун ва гӯшти хушкида буд. маҳбусон ларзидани маро дида ҳамаи либосҳои худро бар болои ман пӯшонданд ва таъин карданд ки агар ногоҳ бандибон ояд, он либосҳоро аз болоям ҳаво диҳам, вагарна онҳо ҷазо медиданд. он либосҳо чунон пуршабушк буданд ки бар рӯи ҷароҳати тоза монанди кирми гӯшти гандида медавиданд. нафасам танг шуд. дар ҳолати ҷонканӣ афтодам. дар он вақт ба хотирам расид ки ба маҷрӯҳони сахт молиши дасту по масаж нофеъ аст. аз маҳбусони кӯҳна илтимос кардам ки дасту поямро сахт фишоранд. 4 маҳбуси тануманд ду дасту ду пои маро гирифта бо қуввати тамом молиш доданд. баъд аз ним соати ин амалиёт нафасам кушода шуд ва тавонистам ки ба рӯи хона назар андозам. дар наздикии ман ба рӯи як бурёчаи дигар Мирзо Назрулло чун мурғи нимкушта ҷастухез карда дасту по мезад. аҳволи ӯ ба аҳволи ҷонкании падарам монанд буд. ӯро баъд аз ман 75 чӯб зада оварда партофта буданд. ман аз маҳбусон хоҳиш кардам ки маро ба ҳоли худ гузошта дасту пои ӯро молиш диҳанд. баъд аз чанде ин амалиётро ба кор бурдан нафаси ӯ ҳам кушода шуда қадаре ором гирифт. аммо хуш надошт. азбаски ӯ аз ҷумлаи мардумони сояпарварди офтоб, камдидаи Бухоро ва сустмизоҷтар буд, чӯб ба ӯ аз ман бадтар таъсир кардааст. соатҳои 4 бегоҳӣ буд. як туркмане ки 5 сол боз дар он ҷо маҳбус будааст, аз сӯрохи зерисақфии роҳрави пешбастаи обхона ба регистон нигоҳ мекард. якбора ӯ бо оҳанги шодӣ фарёд бароварда гуфт: солдатҳо омаданд ва моро халос мекунанд. ҳарчанд ғайр аз туркман ки ба пеши сӯрох рост истода буд, аз тангии ҷо касе аз он сӯрох регистонро дида наметавонист, ҳамаи маҳбусон ғайри ман, Мирзо Назрулло ва Абдурасули маҷрӯҳ ба он тараф ҳуҷум карданд. бисёр дер накашид. аз пеши дари ҳабсхона овози поҳои мӯзадор баланд шуд ва қуфли дар музтарибона шиқир-шиқир мекард. дар кушода шуд. як солдати рус ки дар даст милтиқ дошт, сари худро аз дар дарун карда аввал бо забони русӣ ва баъд аз он бо забони ӯзбекии русӣ омехта: «Буроетон, шумоёнро революсияи Россия озод кард», гуфт. ҳама бе он ки чизу чораҳошонро ғудошта гиранд, аз даричаи ҳабсхона баромадан гирифтанд. ба ман ва Мирзо Назрулло ки қуввати аз ҷо ҷунбидан надошт, бо шунидани ин мужда рӯҳи тоза пайдо шуд ва худ ба худ рост хеста ва пои худ аз ҳабсхона баромадем. дар роҳрави арк солдатон мегаштанд ва обхонаҳои дигарро ҳам ки дар қатори ҳабсхонаи мо буд, кушода аз он ҷо маҳбусонро мебароварданд. амалдорон дар зери деворҳо рост истода ба ин аҳвол бо тааҷҷуби ғазаболуд менигаристанд. солдатон маҳбусонро аз арк фуроварда ҳамаро ба ихтиёри худ сар доданд ва аз он миён мо маҷрӯҳонро ва ҳам касонеро ки худро революсионер мешумориданд ба фойтунҳо ва аспҳо савор карда аз шаҳр бароварданд. дар беруни дарвозаи қаволаи шаҳри Бухоро
дар майдони стансияи поездча Кукушка солдатони бисёре саф кашида меистоданд. дар он ҷо митинг шуд. солдатон яке аз паси дигаре баромада гап зада ваъда медоданд ки интиқоми моро аз амир мегиранд. байрақи сурх ҷилва мекард. ман дар зери байрақ дар ҳолате ки солдатеро аз таки бағалам медошт рост истода будам. ман ки бо хӯрдани 75 чӯби амир гирья кардан он тараф истад воҳ нагуфта мардонавор истода будам. дар ин ҷо аз гирья худдорӣ карда натавонистам. ин гирьяи шодӣ буд ки дар адабиёт хонда будам, аммо имрӯз дар ҳоли худ ва ба чашми худ медидам. мо халос шудем. воқеа ин тарз шуда будааст. 8 апрел вақте ки дар Бухоро контрреволюсия сар шудааст, Совдепи Қоғон ва ҷавонони инқилоби Бухоро ин ҳолро ба Тошканд, Самарқанд ва Қарқӣ хабар дода ёрмандӣ талаб карданд. намояндагони ҳукумати муваффақата ба ин кор аҳамият надода бошанд ҳам, совдепҳои шаҳрҳои мазкур аскарони рӯҳи революсиядорро ба Бухоро фиристоданд. аммо намояндагони ҳукумати муваффақата аз Тошканд ба агенти сиёсӣ дар Қоғон будан Росия таълимот доданд ки аскаронро роҳ надиҳанд ки барои ҳимояи революсионерони Бухоро ба шаҳр дарояд. агент ҳам роҳ надодааст, аммо аскарон дар пеши дарвозаи шаҳр омада урду заданд. 9 апрел вақте ки Совдепи Қоғон ва аскарон мешунаванд ки амир маҳбусонро 75 чӯбӣ зада истодааст, ҳаракат карданд ки бо ҷанг ба шаҳр даромада маҳбусонро халос кунанд. чун агент мебинад ки ҷанг мешавад, маҷбур мешавад ки озод кардани маҳбусонро аз амир талаб кунад. амир ваъда медиҳад, аммо аскарон ин ваъдаро бовар намекунанд ва мегӯянд ки мо рафта ба дасти худ маҳбусонро халос мекунем. ночор амир ба ин кор розӣ мешавад. агент 50 нафар аз аскарон намоянда интихоб кунонда ба шаҳр медарояд ва онҳо бо дасти худ моро халос мекунанд. аскарон дар пеши дарвозаи шаҳр аз ман пурсиданд ки боз дар куҷо амир ҳабсхона дорад. ман зиндон ва ҳавличаҳоро дарак додам. онҳо дубора рафта маҳбусони дар он ҷо будагиро ҳам халос карданд. мо маҷрӯҳонро ба Қоғон ба беморхонаи шаҳрӣ бурданд. дараҷаи ҳарорати ман дар миёнаи 39-40 буд, аммо ҳарорати Мирзо Назрулло ҳамеша аз 40 баланд буд. рӯзи чоршанбе 12 апрел ба ҳисоби кӯҳна Мирзо Назрулло вафот кард. ҳамон рӯз расми мурдаи ӯ ва расми мо дар беморхона гирифта шуд. дар асли нусхаи расмҳо ман ба болои сурати ҳар кас ном ва фамилияи ӯ ва дар пушти расм рӯзи ҳабс, зарб ва расмгириро ба хати худ навишта мондам. роҳбарони ҷадидон ки намоиши шукронаи провокатсиониро ташкил карда буданд, баъд аз авҷ гирифтани контрреволюсия хостанд ки бо амир оштӣ шаванд. агенти сиёсии Россия бандаи содиқи подшоҳ Николай Ду дар ин кор воситагичигӣ мекард. ин аҳволро дар беморхона ба ман хабар доданд. ман сахт эътироз кардам ва бо амир оштӣ шудан мумкин нест гуфтам. аммо бо кӯшиши сахт ва ҳарбиёнаи Совдеп ва аскарони революсионии Россия онҳо аз доми амир халос карда шуданд. дар байни амир ва роҳбарони ҷадидон оштии расмӣ ба вуқӯъ наёмада бошад ҳам, оштии амалӣ рӯй дод. онҳо баъд аз чанд гоҳе дар Қоғон истоданд, ба Бухоро даромада ба корҳои савдогарии худ машғул шуда рафтанд. ман баъд аз 52 рӯз дар беморхона хобида 25 бор амалиёти ҷарроҳӣ дидан қадре беҳтар шудам. доктор рухсат дод ки ман аз беморхона бароям. ман аз он ҷо ба Самарқанд кӯчидам. дар рӯзи савуми вурудам ба Самарқанд сахт бемор шуда дар клуб афтодам. яке аз самарқандиён ки ман ӯро шахсан намешинохтам, аммо ӯ ба ман назари хуб доштааст, маро ба фойтун бор карда ба хонаи худ бурд ва дар он ҷо 2 моҳ бемор хобидам ва баъд аз он қуввате пайдо кардам ки аз созанон ба кӯча баромада тавонам. вақте ки муллоёни Самарқанд маро диданд, дар асри раҳбарияти қозӣ Исохон бар зарири ман ривояте карданд. мазмуни он ривоят ин будааст: касе ки ба подшоҳи ислом теғ кашида аз он ҷо ронда шудааст, дар шаҳри мусулмонон истиқомат кардани он аз рӯи шариат ҷоиз нест.
ман ин ҳодисаро ба воситае ки аз дӯстони худ фаҳмида дар пайи мудофиаи худ афтодам. ҳарчанд ин гуна ривоят натиҷаи амалии расмӣ надошта бошад ҳам, сабаби ягон фоҷиаи ғайрирасмӣ шуданаш мумкин буд ва мумкин буд ки одамони он муллоён ба он ривоят такя карда дар кӯча бо издиҳом ба ман ҳуҷум намуда талаф кунанд. ман ба совдепи Самарқанд рафта ин ҳолро хабар додам. совдеп калонони муллоҳоро ҷиғзада бурда аз забони онҳо хат гирифт ки агар ба фалони зараре расад, онҳо калонони муллоҳо ҷавобгаранд. баъд аз он муллоҳо рӯйрост ба ман ҳуҷум накарданд, аммо таъқиби махфиёнаи онҳо давом мекард. ман барои мудофиаи худ ҳар шаб ҷои худро дигар мекардам. революсияи октябр ба зудӣ дар Самарқанд ҳам ғалаба кард. дар раҳбарияти ҳукумати маҳаллӣ болшевикон аксариятро гирифтанд ва ман аз таъқиби муллоён хеле осуда шудам. баъд аз октябр ҷабру зулми амир аз аввала ҳам зиёд шуд. ӯ мехост ки дар қаламрави худ ба ҳаракати болшевикон роҳ надиҳад ва агар имкон ёбад ба контрреволюсионерҳои Туркистон як шуда дар Туркистон ҳам ба ҳокимияти советӣ халал расонад. ӯ ба ин мақсад дар дохили мамлакати худ сахтгирӣ мекард, ҳабс ва қатлҳо ташкил медод, қувваи ҳарбии худро зиёд мекард, аз аскарони сафеди гурезаи Росия, аз казакон яроқ харида мусаллаҳ мешуд ва бо босмачиёни Фарғона алоқа мебаст ва ба воситаи Афғонистон ба давлатҳои хориҷии Англия ҳам рафтуомад мекард. хулоса Бухоро як маркази контрреволюсионии Осиёи Миёна шуда монда буд. ҳукумати советии Туркистон ки аз дохили Россия алоқааш кандагӣ буд, аз ин ҳаракатҳои амир дар андеша буд. яке аз роҳбарони ҷадидони Бухоро ки то он вақт дар Москва магазини пӯсти қароқулфурӯшӣ дошта, баъд аз мустаҳкам шудани октябр дар он ҷо дар аввали соли 1918 магазинаш баста шуда буд, хост ки аз ин фурсат фоида бурда ба ҳукумати амирӣ шарик шавад. ӯ аз як тараф тайёрии ҳақиқии амирро аз назари ҳукумати советии Туркистон пинҳон медошт ва аз тарафи дигар раиси совети комиссарони Туркистон Колёсовро бовар мекунанд ки ӯ дар дохили Бухоро 3000 нафар одамони мусаллаҳи пинҳонӣ дорад ва агар Колёсов андак ҳаракат кунад, амир таслим мешавад. мақсади ӯ аз ин кор амирро тарсонда дар ҳолате ки амир дар тахти худ барқарор бошад, ҳукумати ӯро ба дасти худ гирифтан буд. оқибат Колёсов ба андак қувват ва бо чанд нафар гурезагони беяроқи Бухоро ба Қоғон рафта аз номи он ҷадид ба амир нота дод. роҳбари ҷадидони Бухоро аз як тараф Колёсовро ба Қоғон бурда, аз тарафи дигар ба наздикони амир алоқа баста, хост ки бо ӯ оштӣ шавад. дар натиҷаи ин ҳаракатҳои провокатсионӣ амир ба сулҳ розӣ шуд. Колёсов ҳам аз русҳо ва аз партизанҳои сурхи Самарқанд, Кавказ ва тоторҳо 21 нафар вакил интихоб карда ба пеши амир фиристод. амир вакилонро ба як сурати ваҳшиёна кушт. яке аз онҳо гурехта омада аҳволро ба Колёсов фаҳмонд. аммо кор аз кор гузашта буд. дар фурсати гуфтугӯҳои сулҳ амир роҳҳои оҳанро аз Куюкмазор то Зирабулоғ ва аз Мурғак то Чорҷӯй ва аз Амиробод то Шаҳри Сабз ва Тирмиз вайрон карда алоқаи Колёсовро аз ҳар тараф канда буд. Колёсов дар муҳосара монд ва маҷбур шуд ки роҳи оҳанро сохта ба тарафи Самарқанд гурезад. натиҷаи ин ҳаракати провокатсионӣ ин шуд ки амир одамони бисёреро дар Бухоро ва вилоятҳои вай ба шубҳаи болшевикӣ, революсионерӣ ё бо тӯҳмати алоқа доштан ба онҳо ба як сурати ваҳшиёна кушт. бародари ман Сироҷиддинро ҳам аз қишлоқи Тағоиҳомо ки дар он ҷо пинҳон шуда буд дастгир карда оварда дар обхонае ки ман хобида будам хобонда баъд аз 15 рӯзи азобҳои тоқатгудоз додан дар он ҷо кушт. ман дар ин боб марсия дорам ки дар ёдгорӣ ном маҷмӯи шеърҳоям нашр шудааст. амир аз меҳнаткашони рус ҳам ки дар хоки Бухоро буданд ва коргарони роҳи оҳан ва заводҳоеро ҳам ки дар мамлакати ӯ буданд тамоман ва бо зану бачаҳояшон кушт. ба ҳол он ки дар он вақт офитсерони сафеди императорӣ дар пеши амир буда дар корҳои ҳарбӣ ва ҷаллодӣ ба ӯ роҳбарӣ ва ёрмандӣ мекарданд. ман то он вақт дар Самарқанд буда ҳанӯз қуввати дурусте надоштам. баъд аз воқеаи Колёсов амир дар Самарқанд шайкаҳои террорӣ ташкил кард. коркунони амалии ин ташкилот дуздони Самарқанд буданд ки оқибат онҳо босмачӣ шуданд.
самарқанд барои зиндагонии ман ҷойи хафнок шуд. ман 22 апрели соли 1918 аз самарқанд ба тошканд кӯчида дар он ҷо 6 моҳ мондам. дар ин миён комилан сиҳат ёфта қувват гирифтам. то он вақт дар самарқанд ҳам ҳукумати советӣ қувват гирифта буд. ман дар 22 октябр аз тошканд баргашта ба самарқанд омада дар он ҷо дар як мактаби миёнае ки барои бачагони халқҳои маҳаллӣ аз тарафи ҳукумати советӣ кушода шуда буд муаллим шудам. дар он ҷо ман дарси забон ва адабиёти тоҷикӣ, ҳам ӯзбекӣ ва дарси таърих медодам. ман соли таҳсили 1918-19 ба шароити он вақта бо муваффақият тамом кардам. дар он вақт аз мардуми маҳаллӣ ҳанӯз муаллимони таҷрибадида ва таҳсилдида набуданд. мактабҳои бисёр кушода шуда буданд, аммо бештарини муаллимони маҳаллӣ касоне буданд ки курсҳои 2 моҳа 3 моҳаро тамом карда ба дараҷаи муаллимӣ расида буданд. китоб дар забони маҳаллӣ мутлақо набуд. ман бо ёрии таҷрибаҳои пештарам ҳамаи дарсҳоро худам навишта тайёр мекардам ва ба асоси таҷрибаҳои пештарам дарс медодам. албатта курс тамомкардагон ин корҳоро карда наметавонистанд. бинобар ин мактаби ман ба ҳамаи нуқсон аз дигар мактабҳо аз ҷиҳати сифат беҳтар буд. лекин дар охири таҳсил дар натиҷаи ин саъю ғайрати тоқатгудоз бемори асабӣ шудам ва муаллимиро тарк карда ба хизмати матбуот даромадам. дар самарқанд як журнал бо номи шӯълаи инқилоб дар забони тоҷик ва як газета ба номи меҳнаткашлар товушӣ дар забони ӯзбекӣ нашр мешуд. ман дар дуи инҳо хизмат мекардам. дар он вақт аз коркунони маҳаллӣ коркунони адабӣ ҳам кам буданд. бинобар ин гуфта метавонам ки қисми муҳими ин журнал ва газетаро ба имзоҳои гуногун ман пур мекардам. дар 2 забон шеърҳо менавиштам, дар 2 забон мақолаҳо менавиштам. дар журнали шӯълаи инқилоб як очерки таърихиро бо сарлавҳаҳои таърихи амирони манғити Бухоро сар кардам. ин силсилаи мақолот то революсияи Бухоро давом кард. дар ин очерк на танҳо амири охирин ва дарборёни ӯ, балки ҳаракатҳои нобакоронаи тамоми амирони манғитро бо тарзи идораи онҳо ки дар Бухоро қариб 150 сол ҳукмронӣ карда буданд фош кардам. ин мақолаҳо дар соли 1923 дар Тошканд ба шакли китоб чоп шуд. дар вақти сар шудани таҳсили соли 1919-1920 шӯъбаи маориф бинобар камии муаллими таҷрибадор маро аз хизмати маориф тамоман озод накард ва дар 3 мактаб инструктор таъин кард ки ман ҳар рӯз аввали пагоҳӣ 1-2 соат бо навбат дар яке аз ин мактабҳо ба сифати консултант кор мекардам. баъд аз воқеаи Калёсов зулм ва кушокуши амир тоқатнопазир шуд. аз меҳнаткашони Бухоро ва ҳатто аз аскарони амир ҳар рӯз чанд нафар гурехта ба Самарқанд ва Тошканд мегузаштанд. дар Тошканд ва Самарқанд дар қатори ташкилоти ҷадидони Бухоро ки худро инқилобчиёни Бухоро меномиданд, ташкилоти коммунистони Бухоро ҳам пайдо шуд. аъзоёни коммунистони Бухоро бештарин аз меҳнаткашони Бухоро ва аз аскарони гуреза буданд. аммо роҳбарон ва аъзоёни инқилобчиёни Бухоро бошад, бойҳо ва майдасавдогарҳои Бухоро буда, як қисми ин ташкилотро муллозодагон ва махдумони Бухоро ташкил мекарданд. ин ташкилотҳо дар шаҳри Бухоро ва вилоятҳои вай ҳам шӯъбаҳои махфии худро доштанд. аммо хоҳ дар Тошканд бошад ва хоҳ дар маҳалҳо, ҳамеша дар байни ин ду ташкилот низоъ ва ҷанҷол буд, ки ин ба пеш бурдани инқилоби Бухоро сакта меовард. инқилоби Бухоро пухта расид. оммаи мардуми Бухоро аз болшевикони Росия ва Туркистон ёрмандӣ талаб мекарданд. ман дар моҳи июни соли 1920 аз тарафи ташкилоти коммунистони Бухоро ба Тошканд даъват шудам. дар он ҷо як моҳ истода лоиҳаҳо, баённомаҳо ва дигар чизҳоро ки ба қалами ман эҳтиёҷ дошт дар 2 забон, дар забонҳои тоҷикӣ ва ӯзбекӣ навишта додам. ман баъд аз гашта ба Самарқанд омаданам барои ба инқилоби Бухоро тайёр кардани мардуми Бухоро ба воситаи журнал ва газетае ки худ ходими онҳо будам, боз ҳам зиёдтар ва ҷиддитар кор кардан гирифтам. ин журнал ва газета ба воситаи ташкилотҳои коммунистони Бухоро дар районҳои Бухоро ба тарзи пинҳонӣ паҳн карда мешуданд. ман ин эпизодро дар романи ғуломони худ дар воқеаи ҳезумкашон тасвир кардам. бо кӯшиши Туркфронт дар зери роҳбарияти коммунистони Россия ва Туркистон дар миёнаи ташкилоти коммунистӣ ва ташкилоти инқилоби Бухоро ҷадидон
гургоштие ба амал омада дар зери роҳбарияти большевикон ва ёрии бевоситаи аскарони сурх меҳнаткашони Бухоро аз занҷири амир халос шуда, дар он ҷо ҳукумати ҷумҳуриятӣ шӯроии халқи Бухоро ташкил ёфт. баъд аз ба амал омадани инқилоби Бухоро ман хотирҷамъ шуда дар умри худ якум бор дар моҳи октябри соли 1920 дар Самарқанд хонадор шуда, дар он ҷо ҷойи истиқомати доимии худро ташкил додам. ман дар корҳои ҳукумати шӯроии халқи Бухоро бевосита иштирок карданро нахостам, чунки дар раҳбарияти он ҳукумат баъзе одамони шубҳанок буданд. барои исботи ин қадар натиҷаи амалӣ доштани ин шубҳаҳои худ маҷбурам, ки як воқеаро аз ин ҷо ёдоварӣ кунам. дар Бухоро ва қаламрави он баъд аз инқилоби Бухоро аввал шайкаҳои майда ва баъд аз он шайкаҳои калони босмачиён ташкил ёфтанд. баъзе коркунони ҳукумати шӯроии халқи Бухоро, ки дар роҳбарияти ҳукумат буданд, баъзе шайкаҳои босмачиёнро мусаллаҳ карда барои барҳам додани дуздони майда аз онҳо, аз Мулло Қаҳор ва Ҷабборхӯҷа фоида бурданӣ буданд. Мулло Қаҳори босмачӣ, ки қишлоқи ӯ ба қишлоқи мо наздик буд, як тӯй кард. акаи ман, ки рӯҳонӣ ва дар деҳаи худамон имом ва мударрис буд, ба ин тӯй иштирок накард ва аҳли деҳаро ҳам нагузошт, ки ба он тӯй раванд ва гуфт, ки Мулло Қаҳор дузд аст ва мардумро тороҷ карда тӯй ташкил дода истодааст. ба тӯй иштирок кардан ва ошӯрӣ хӯрдан дуруст нест. аммо баъзе маъмурони ҳукумати шӯроии халқии Бухоро ва аз ин ҷумла додарие, ки аз ҳукуматдорони Бухорои шӯроӣ, ки дар роҳбарият ҷой гирифта буд, ба он тӯй иштирок кард ва 3 рӯз истода тӯй хӯрд ва кӯбкорӣ тохт. Мулло Қаҳор Қурбошӣ дар баҳорони соли 1922 баъд аз тӯй ройрост ба ҳукумат исён кард. аввалин кори ӯ ин шуд, ки дар зери сардории додари худ як даста босмачиёни яроқдорро рӯзона ба ҳавлии акаи ман фиристод. соати 2 рӯз буд. акаам дар мадрасачаи деҳа буд. ӯро аз он ҷо кашолакунон бароварданд ва ба як дарахт бастанд ва тирборон карда куштанд. ҳавлиро тамоман тороҷ карданд, молҳои ҷондор ва беҷонро бурданд, ҳатто либосҳои занонро аз танашон кашида гирифтанд. писари калони акаам, ки 15-16 сола буд ва аз даҳшати ин ҳодиса тарсида ба зери хашокҳо пинҳон шуда буд, ӯро ҳам ёфта гирифтанд. аввал хостанд, ки ӯро ҳам кушанд, аммо мӯйсафедони қишлоқ ба ҳоли бачаи ҷавон раҳм карда ба босмачиён илтиҷо карда ӯро аз куштан халос карданд. лекин босмачиён ӯро асир карда бурданд. бачагони дигари акаам ҳам хурдсол буданд. писари акаам, ки Муслиҳиддин ном дошт, босмачиён ӯро асир карда то Нурато бурданд. тағоиам, ки 75 сола буд, ин хабарро шунида Нурато рафт ва ӯро аз дасти босмачиён гурезонда гирифта овард. Муслиҳиддин баъд аз халос шуданаш ба босмачиён дар қишлоқи худамон наистод ва ба Самарқанд ба пеши ман омад. ман чанде ӯро дар Самарқанд нигоҳ доштам ва баъд аз он ба шаҳри Бухоро фиристодам, ки дар он ҷо ба ягон мактаб даромада хонад ва бо қишлоқ алоқаи махфӣ карда дар куҷоҳо рафтуомад доштаи қотилони падараш босмачиёнро ёбад ва ба ман хабар диҳад. дар охирҳои соли 1922 боз писари акаам ба Самарқанд ба пеши ман омад ва хабар дод, ки маркази босмачиён дар Нуратост, аммо чанде аз қотилони падарам, ки ҷояшон дар атрофи қишлоқи мост, ба ҳавлиҳошон махфиёна рафтуомад мекарданд. ман ба шунидани ин хабар Бухоро рафтам. шахсан ба чекаи ҳукумати шӯроии халқи Бухоро рафта босмачиёни мазкурро ба ҳавлиҳошон рӯйхат карда додам ва дастгир карданашонро илтимос намудам. азбас ки дар сари комитети иҷроияи марказӣ ва совети комиссариони халқии Бухоро одамони шубҳанок буданд, ба онҳо муроҷиат накардам. чека дар 3 рӯз 5 нафар босмачиро, ки қотили акаи ман буданд, дастгир карда овард ва маро хотирҷамъ кард, ки баъд аз тамом шудани тафтиш онҳоро ба суди олӣ медиҳад. суд мувофиқи қонун ба онҳо ҷазо медиҳад. дар сари чекаи Бухоро он вақтҳо Юнус Нодӣ ном як кас буд. ман баъд аз он ба Самарқанд баргаштам. баъд аз 2 моҳ аз суди олии ҳукумати шӯроии халқи Бухоро ба ин мазмун хат гирифтам. суди олӣ қотилони акаи шумо босмачиёни дастгир кардашударо дар ҷазои олӣ ба парондан ҳукм кард. аммо раиси комиҷроии марказии ҷумҳурии шӯрои халқи Бухоро Аминов ин ҳукми суди олиро дар ҳаққи гунаҳгорон ба ҳабси 10 сола бадал намуд. баъд аз 2-3 моҳи ин воқеа бо писари акаам Муслиҳиддин ба Самарқанд пеши ман омад. боз писари акаам Муслиҳиддин ба Самарқанд пеши ман омад
ва ҳикоя кард, ки ман маҳбусон қотилони падарамро, ки ба 10 сол ҳабс ҳукм карда шуда буданд, дар чойхонаи Бухоро дидам ва аз он ҷо онҳоро таъқиб кардам. чанде аз онҳо, аз ин ҷумла Муллотош, ба ҳавлаи додари яке аз ҳукуматдорони калони Бухоро рафта даромад. баъд аз тафтиш маълум шуд, ки онҳо ҳар шаб он ҷо мерафтанд. ман ба комиҷрои марказӣ рафта ин ҳолро ба раис Аминов гуфтам. ӯ маро дурӯғ мегӯӣ, ба як одами калон туҳмат мекунӣ, ту лоиқи ҷазо мебошӣ, гӯён пеш кард. ман ба босмачиён робита доштани баъзе роҳбарони ҳукумати Ҷумҳурияти Халқии Шӯроии Бухороро дар Дохунда ном романи худ, ки дар соли 1930 чоп шуда буд, аз забони котиби вакили Мухтор дар воқеаи хуруҷи Анварпошо ҳикоя кардам ва кушта шудани акамро дар романи Ғуломон тасвир намудам. албатта ман дар ин шароит дар Бухоро истода наметавонистам ва ин ҳолро ман дар рӯзҳои барпо шудани Ҷумҳурияти Халқии Шӯроии Бухоро ҳис мекардам. бинобар ин ман аз Самарқанд хонадор шуда бо ҳама сахтиҳои он вақта дар он ҷо мондам ва Бухоро рафта комиссар нашудам. он вақтҳо дар Самарқанд зиндагонии ман бисёр сахт буд. ман хонаи худ надоштам. дар ҳавлаи модарарӯсам менишастам. дар он ҷо 2 хона буд, ки дар вақти бориш ҳамеша об мегузашт. ман дар пеши сандалӣ нишаста, дар вақте ки ба атрофам ва сарам борон мечакид, кори таҳририи худро давом медодам. соли 1920-1921 қиматӣ буд. маоше, ки ман аз идораи матбуот мегирифтам, ба 1 ҳафта намерасид. ман дар зимни кори адабӣ бо хари модарарӯсам ба боғи ӯ пору кашонда, дар соли 1921, соли 1922 сабзавот ва картошка киштам. ана ин кор маро ёрманди бузург шуд. ман ҳарчанд Бухоро нарафта бошам ва ба корҳои ҳукумати Халқии Шӯроии Бухоро бевосита иштирок накарда бошам ҳам, тамоман аз вай дур буданро нахостам, чунки ин ҳол дар афкори омма нисбат ба революсияи Бухоро як кайфияти ногувор ба вуҷуд оварданаш мумкин буд. бинобар ин ман бо хоҳиши худ дар Самарқанд ба консулхонаи Бухоро дар соли 1921 ба сифати консултант ба хизмат даромадам ва ҳол он ки дар он ҷо на ин гуна штат буд ва на ба ин вазифа эҳтиёҷ буд, бо вуҷуди ин кори асосии ман хизмати матбуот ва бо вуҷуд овардани асарҳо буд. ман дар он солҳо дар зимни ин ки дар матбуоти Самарқанд революсияро мудофиа карда ҳукумати Амирро ва босмачиёнро фош менамудам, асарҳои мустақил ҳам ба вуҷуд овардам. дар соли 1920 аз моҳи август дар арафаи инқилоби Бухоро ҷаллодони Бухоро ном асари худро сар карда, дар сари ноябр тамом намуда, Бухоро бурда ба нашриёти давлатии Ҷумҳурии Халқии Шӯроии Бухоро супурдам. аммо онҳо ин асарро чоп накарданд. вақте ки асарро пас талаб намудам, гум шуд гуфтанд. мухтасари ин асар дар соли 1922 дар журнали Инқилоб дар Тошканд чоп шуд. дар соли 1920-21 материалҳои таърихии инқилоби Бухоро ном асари худро навишта ба нашриёти давлатии Бухоро додам. инро ҳам чоп накарданд. ин асар дар соли 1926 дар Москва аз тарафи нашриёти Халқҳои СССР чоп шуд. дар соли 1921-22 мақолаи очерки таърихиамро, ки ба сарлавҳаи таърихи амирони Манғити Бухоро дар журнали Шӯъаи Инқилоб чоп шуда буд, дубора кор карда ба шакли китоб оварда боз ба нашриёти давлатии мазкур додам. ин асар дар соли 1923 дар Тошканд аз тарафи Наркомпресси Бухоро чоп шуд. нашриёти давлатии Бухоро асарҳои маро чоп накарда бошад ҳам ҳаққи таҳрирамро пурра дод ва ман ба он пулҳо дар соли 1923 дар Самарқанд барои худ ҳавлаи мустақил харидам. дар соли 1923 консулхонаи дар Самарқанд доштаи ҳукумати Бухоро баста шуд ва маро дар охири соли 1923 дар шӯъбаи Бухгосторг, ки дар Самарқанд буд, мудир таъин карданд. ман ин корро рад кардам, аммо роҳбари тиҷоратии он вақтаи Бухоро маро қаноат кунонид, ки то ёфт шудани ягон одам ин корро муваффақатӣ идора намоям. аммо ин кори муваффақатӣ бо номи мудирии ман аз сари соли 1924 то сари соли 1925 давом кард. ман дар соли 1924 дар вақте ки дар Самарқанд дар Бухгосторг мудир будам, одина ном повести худро навиштам, ки як қисми он дар соли 1924-25 ба воситаи Овози Тоҷик ном газетаи тоҷикӣ, ки дар Самарқанд мебаромад, нашр шуда буд. ин асар дар соли 1927 аз тарафи нашриёти давлатии Тоҷикистон нашр шуд, ки то ҳол дар забони
тоҷикӣ 4 бор дар забони ӯзбекӣ бо таҳрири худам, 3 бор дар забони русӣ, 2 бор ва дар забони украинӣ ва баъзе дигар халқҳои СССР якборӣ нашр шуд ва парчаҳои ин асар дар забонҳои хориҷӣ ҳам дар журналҳо чоп шудааст. баъд аз тақсимоти миллии осиёи миёна, Бухгосторги Самарқанд ба Ӯзбекистон гузашт ва маро боз ба он мудир таъин карданд. Аммо ман ба обкоми Самарқанд ариза дода худро аз ин кор озод кунондам ва тамоман ба хизмати адабӣ дода шудам. дар баҳори соли 1925 баъд аз таъсис ёфтани Ҷумҳурияти Автономии Советии Тоҷикистон бо ҳукумати вай шартнома баста ба навиштани намунаи адабиёти тоҷик даромадам ва дар ҳамон сол тамом кардам. ин асар 40 000 ҷузъи чопӣ буда дар вай намунаи ҳазорсолаи адабиёти тоҷик аз аввалҳои асри 10 то замони худамон дарҷ шудаанд. ин асар дар соли 1928 бо харҷи ҳукумати Тоҷикистон дар Москва аз тарафи нашриёти марказии халқҳои СССР нашр шуд. ин асар дар замони худ ба фоидаи сиёсати миллии партия роли калон бозӣ кард, чунки дар он вақтҳо Пантуркистон ба муқобили тақсимоти миллӣ иғво паҳн мекарданд. ба ин сиёсати миллии партияро парча парча кардани туркҳо мешумурданд ва бар зидди барпо шудани Ҷумҳурияти Советии Тоҷикистон бошад, боз ҳам сахттар иғво паҳн мекарданд. дар Осиёи Миёна тоҷик ном як халқ нест. инҳо ҳамон ӯзбеконанд, ки ба таъсири эрониён ва мадраса забони худро гум карданд, мегуфтанд. ана ин асар намунаи адабиёти тоҷик бо фактҳои таърих пардаи он иғвогаронро даронид ва ба даҳони онҳо мухти хомӯшӣ зад. аммо ин иғвогарони контрреволюционӣ ба муқобили ин асар бо калимаҳои сурх хуруҷ карданд. як шеъри рӯдакиро, ки 1000 сол пеш аз замони мо навишта шудааст, дастак карда соҳиби асар ин шеърро дар ҳаққи амири гурехта навиштааст, гӯён иғво паҳн карданд ва ин масъаларо дар Ӯзбекистон ба забони яке аз роҳбарони собиқ дар пленуми партия монда хостанд, ки асарро манъ кунонанд. аммо шарқшиносони рус асарро мудофиа карданд, ки дар он вақт аз манъкунӣ халос шуд. лекин ҳамон иғвогарони контрреволюционӣ ин масъаларо бо забони ҳамфикри худ Бухарин дар Москва дар маҷлиси комсомол музокара кунонданд ва оқибат ба воситаи одамонашон, ки дар нашриёти Тоҷикистон ҷойгир шуда буданд, дар соли 1930 манъ кунонданд ва он китоби қиматбаҳоро ба Утилсириё супориданд. ман дар соли 1926 дар 15 июн дар Самарқанд дар нашриёти давлатии Тоҷикистон, ки дар он ҷо таъсис шуда буд, ба хизмати адабӣ даромадам. дар он вақт ходимони адабӣ ҳеҷ набуданд. ман тарҷимаҳо ва таълифҳоро гашта баргашта таҳрир кардам ва худам ҳам асарҳои мустақил навиштам. дар соли 1927-29 «Дохунда» ном романи худро навиштам, ки вай аввалин бор дар соли 1930 дар Қазон чоп шуда, то ҳол дар забони тоҷикӣ 3 бор чоп шуд. дар забонҳои русӣ, ӯзбекӣ, украинӣ ва баъзе забонҳои дигар ҳам чоп шуд. аз соли 1932 то соли 1935 ман «Ғуломон» ном романи худро ҳам дар забони тоҷикӣ ва ҳам дар забони ӯзбекӣ навишта тамом кардам. дар соли 1934 бо забони ӯзбекӣ, дар соли 1935 бо забони тоҷикӣ чоп шуд. аз соли 1935 то соли 1939 «Ҷанги одаму об» ном як достон дар бораи вахш 2000 мисраъ навиштам. «Ҷаллодони Бухороро дубора кор кардам». «Марги судхор» ном як повест навиштам. аз шеърҳои кӯҳна ва навам «Ёдгорӣ» ном як маҷмӯаи шеърҳо тайёр кардам. «Аҳмади Девбанд» ном як ҳикоямро дубора кор кардам. дар бораи чӣ нав хондани худ «Мактаби кӯҳна» ном асари худро навиштам ва ба муносибати 10-солагии Тоҷикистон «Ятим» ном як роман навишта ба чоп додам. ва аз ғайри инҳо аз соли 1926 то ҳол дар журналҳо ва газетаҳо хело мақолаҳои илмӣ ва адабии ман ва ҳикояҳои ҷудогонаам чоп шуд. аз соли 1936 то соли 1938 як луғати забони адабии тоҷикиро тайёр кардам, ки 15 000 луғат дорад. дар соли 1923 баъд аз дигаргуниҳо дар ҳайати ҳукумати Ҷумҳурияти Халқии Шӯроии Бухоро дар қатори аъзоёни комиҷроияи марказии он интихоб шудам. дар соли 1929 дар қатори аъзоёни комиҷроии марказии Тоҷикистон интихоб шудам, ки он кор дар интихобҳои гуногун то соли 1938 давом кард. дар соли 1939 ба Совети шаҳри Сталинобод депутат интихоб шудам.
дар соли 1931 аз тарафи Комиҷрои Марказии Тоҷикистон ба нишони байрақи сурхи меҳнат мукофонида шудам. Дар соли 1935 ба муносибати юбилеи 30-солагии фаъолияти адибиям аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон ба машинаи сабукрав мукофотонида шудам. Ман аз соли 1926 то моҳи сентябри соли 1933 дар Самарқанд дар шӯъбаи тоҷиғиз ба сифати муҳаррири адабӣ ва машваратчии илмӣ ва адабӣ кор кардам. Дар он вақт маро ҳукумати Тоҷикистон персонални пенсионер карда аз хизмати штатӣ озод кард. аммо то ҳол дар нашриёти Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо шартнома кори худро давом дода истодам. дар соли 1941 бо муносибати 10-рӯзаи санъати тоҷик дар Москва бо фармони Совети Олии Иттифоқ 23 апрели соли 1941 бо ордени Ленин мукофотонида шудам. дар соли 1947 дар даъвати дуввуми Совети Олии Тоҷикистон ба депутати Совети Олии мазкур интихоб шудам. дар соли 1948 дуввумбора ба депутати Совети шаҳри Сталинобод интихоб шудам.